арзи салом ва вақт бахайр роғибони гӯштини миллӣ гузориши мустақим мо аз ҷараёни баргузории рӯзи дуюми рақобатҳо дар доираи чемпионати ҷумҳурии тоҷикистоноид ва гӯштингирӣ шурӯъ мешавад. алон варзишгарон андари майдони рақобат шуданд. муҳаммадшариф наҷмиддинов инҷо набарди аввалини худро муқобили варзишгар умедҷон азиззода доир месозад ва ин рақобат ҳам дар вазни то 78 кило нерӯсанҷии аввалини рӯзи дуюм маҳсуб мешавад. ҳамзамон барои имрӯз дар вазнҳои то 86 то 95 ва ҷамъи 95 кило бачаҳоро мебинем. ягона вазне ки духтарҳо зурозмоӣ мекунанд ин вазни то 70 кило аст. ин барои имрӯз. баҳодур ҳалимов довари дараҷаи байналмилалӣ шурӯъ кард, яъне гиред гуфт ва рақобат оғоз шуд. ҳаракати аввал ва ҷараёни нерӯсанҷиро шурӯъ кард муҳаммадшариф ва дар баҳамоии аввал тавонист ки имтиёзро ба даст биёрад. номгӯи зиёди варзишгарон имрӯз ҳам дар вазнҳо дида мешаванд ва ҳамагии инҳо аз тамоми манотиқи кишвар барои муваффақият дар майдони муҳими рақобат, албатта ки минбаъд онҳоро ба арсаҳои байналмилалӣ мебарад, ҷамъ омадаанд. наҷмиддинов ҳамоно ҷилави кор дар даст дорад. бештар ӯ дар амалкардҳояш муваффақ мешавад. умедҷон акнун ин дафъа тасмим гирифт ки худ корро шурӯъ кунад ва аввалин шуда ба ҳамла бипардозад, вале наҷмиддинов дарҳол инҷо аксуламал нишон дод ва бубинед ки пойпеш дод ё ин ки пои худро пеш гузошт ва рақибро афтонид. ин ҳам боис шуд ки бори дигар муваффақ бигардад ин паҳлавон. муҳаммадшариф наҷмиддинов яке аз паҳлавонони номошнои кишвар ки махсусан дар майдонҳои гӯштини аҷдодӣ маҳбуб аст ва дастовардҳои воло низ шарафёб гаштааст. чандин маротиба барандаи шоҳҷоизаҳо ва ҳамзамон дар мусобиқоти дохилӣ ва байналмилалӣ аз куштингирӣ баромад кардааст. хуб, инҷо акнун муҷозоти дигар, яъне танбеҳ барои паҳлавон аз ноҳияи рашт дода мешавад. наҷмиддинов аз камарбанд қавӣ доштааст ва ҳамин услуби корро чанд маротибаи охир аст ки ихтиёр дорад варзишгари хилъати сафед дошта. наҷмиддинов акнун дар ин рақобат зафар ёфт ва роҳи худро бо ғалаба дар чемпионати тоҷикистон оғоз кард. дигар бор аз саҳнаҳои такрорӣ дидан мекунем аз ҳолатҳои хубтари ин набард, аз усулҳое ки ба кор бурда шуд дар ин сабқат ва баъдан мепардозем ба нерӯсанҷии дуюми вазни то 78 кило
ки Абдулло Рустамзода ва Дилшод Мисоқовро рӯи гилем меорад. Мисоқов ҳаракати аввалро иҷро намуд. Дигар бора ӯ иқдом гирифтааст барои партофт, по пеш гузошт акнун, вале аксуламал ҷавобан инҷо барои Абдулло нафъ овард. имтиёзи баданро дар ҷайб зад. ин ҳам ҳушёрию малакаи хуби ӯ буд, ки дарҳол аз фишори рақиб худ имтиёз кор кард. тасмими дигар аз ҷониби Дилшод Мисоқов ин дафъа усули дигарро ба кор бурд. ин услуб якам қавитар буд. аз ин лиҳоз барои нишон додани зидди ҳамла Абдулло Рустамзода имконият наёфт. аз камарбанд гирифт Абдулло, вале боз ҳам тасмими дигар дида мешавад дар кори ӯ. бо ҳамин аз майдон берун шуданд. Абдулло гарчанде ки аввал имтиёз ба даст овард, вале Мисоқов баъдан боз ҷуброн намуд ин имтиёзи баданро. ҳоло акнун ҳарду боз ҳам барои пешсаф пешқадам шуданд. дар ин набард даст ба кор бурданд. дасти худро канд, остини худро озод кард Абдулло, вале фишори силсилавии Дилшод Мисоқов нагузошт ки ӯ зидди ҳамларо нишон бидиҳад. як маротиба дар аксуламал кораш омад кард ва дигар бора Мисоқов аз он хатогие ки кард дурӣ меҷӯяд ва яъне ислоҳ шуд. қавитар ҳамла дорад. кӯрбари навбатӣ аз ҷониби Мисоқов. инҷо албатта наздик буд барои имтиёз, вале Абдулло бармаҳал аз дифоъ кор гирифт. Рустамзода аз ҳалуки дохилӣ ёки ҳалуки даруна ин маротиб даст ба кор бурд, вале Мисоқов воқеан фишороварӣ мекунад ва ҳамон фишоровариаш эҳсос мегардад. муҷозот барои Дилшод Мисоқов. якам камфаъолӣ эҳсос мешавад дар ҳамлаҳо. бештар Абдулло Рустамзода ҳамчун рақиби ҳамлакор дида мешуд. аз ин лиҳоз барои Дилшод Мисоқов ҳам як муҷозот боиси огаҳӣ пайдо карданаш аз камфаъолӣ
раво дониста шуд. Дилшод инҷо зидди ҳамла кард ва бармаҳал ин корро пеш бурд. Рустамзода бошад инҷо барои интиқоми имтиёз акнун кӯшиш ба харҷ медиҳад. ним дақиқаи дигар ё ин ки камтар аз ин муҳлат вақт боқӣ мондааст барои Абдулло Рустамзода хеле фурсат кам аст. Аз ин лиҳоз зиёд кӯшиш ба харҷ медиҳад барои партофт намудан. огоҳии дуюм, аниқтараш муҷозоти дуюм барои Дилшод Мисоқов ин танбеҳ аст. бо ҳамин акнун вақт интиҳо ёфт ва дар ин набард Дилшод Мисоқов тавонист ки бо бартарии як имтиёз муваффақ бошад. дар даври дигар бо Муҳаммадшариф Наҷмиддинов зӯрозмоӣ мекунад. хуб, зӯрозмоиҳо идома меёбанд. Акнун ҷуфти аввал дар даври дуюм муайян шуд баъд аз ду нерӯсанҷӣ. Муҳаммадшариф Наҷмиддинов ва Дилшод Мисоқов дар даври дуюми рақобатҳо нерӯсанҷӣ мекунанд. мепардозем ба набарди навбатӣ. ҳоло рақобатҳо дар вазни то 78 кило албатта дар ин гилем бо маром ҷараён мегиранд. хусрав шошоев, довари дараҷаи байналмилалӣ, ҷуфти дигарро ба майдон хонд. инҳо Карамхудо Тайғунов ва Парвиз Самадзода ҳастанд. хилъати сафед дошта аз вилояти Мухтори Кӯҳистонӣ Бадахшон Карамхудо ва бо яктаки сабз Парвиз андари майдон шудааст, намояндаи Хатлонияк. ғолиби ин ҷуфт бо Анушервон Мизробзода дар даври дуюм зӯрозмоӣ мекунад. Парвиз амалкарди аввалро ба кор бурд. як каме дигар кӯшиш намерасед. инҷо бошад барои камтар дурахшидан, камфаъолӣ. Карамхудо Тайғунов муҷозот мегирад. ҳамоно Парвиз ҳаракат барои партофт карданро ихтиёр кардааст. хуб буд партофташ, вале қаблан довар истед гуфта буд. аз майдон берун будам, вале партофт зебо буд.
муҷозоти дигар барои Карамхудо Тайғунов. Ин дафъа акнун танбеҳ ҳаст. Воқеан камтар медурахшад дар баробари рақиб. ҳамон усул, ҳамон услуби корӣ, яъне тариқи сари китф партофт намуданро ин дафъа ихтиёр кард варзишгар бо хилъати сабз, ки қаблан аз ҳамин амалкард эҳсос карда буд, ки муваффақ мешавад. акнун кӯшишаш бештар барои усули сари китф равона гардидааст. инҷо як кам фишороварӣ аз ҷониби Карамхудо Тайғунов мушоҳида гардид ва бинобар амалкарди ноҷо барои Парвез Самадзода муҷозоти аввал ва ё огоҳӣ равона гардид. ҳаракати дигар боз ҳам ҳамон усул. рақиб воқеан эҳсос кардааст, ки аз кадом услуб кор мегирад. аз ин лиҳоз бубинед, ки ҳине ки наздик меояд Самадзода, дарҳол дасташро дуртар медорад, ё ин ки дасташро рост мекунад, то ин ки фосилагириро иҷро карда бошад. билохира аз ҳамон усул имтиёз ба даст овард Парвез Самадзода. аз боло гирифт Тайғунов. бисёр мавқеияти хуб аст ҳамин тарзи усул. вале Самадзода бештар ҳаракат кард ҳар тараф, то ин ки ба доми рақиб науфтад. дақиқаи охири нерӯсанҷиро мебинем. пешсафи Самадзода ҳамоно ӯро муваффақ мегардонад дар ин набард то ин замон, вале чанд сонияҳои дигарро мебояд, ки ҳамин гуна муваффақона пеш бубарад. боз ҳам як амалкарди дигар ва инҷо доварон як машварат мекунанд. наздикӣ зиёд дошт барои бадан, чун мушоҳида кардем. хуб, ва доварон ҳам машварат карданд. бадан мешавад ё на? на, инҷо бино ба камфаъолӣ муҷозоти дигар барои варзишгар аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Карамхудо Тайғунов ва ин хориҷ аст. огоҳӣ, танбеҳ, хориҷ. се муҷозот барои варзишгар ин бохт аст. лаҳазоти партофтҳои хубтар анҷом ёфтаи ин набардро дигар бора ба мо нишон медиҳанд коргардони мо Зиёддин Сафаров, Султон Барзудиев ва албатта биёед мутаваҷҷеҳ мешавем ба рақобати навбатӣ. Сайраҳмон Қудиров, намоянда аз шаҳри ноҳияи тобеи марказ, муқобили паҳлавон аз дастаи хатлонияк Суҳроб Камолов барои роҳ ёфтан ба даври дуюм.
муҳориба мекунанд. чуноне гуфтем, Манушервон Мизробзода, чун дар давраи аввал озод аст, бо Парвиз Самадзода ки навакак муваффақ шуда буд дар Энгилен, дар давраи дуюм нерӯсанҷӣ мекунад. ҳоло бошад ба рақобати чоруми имрӯза назар меандозем. ҳаракатҳо албатта аз ҷониби Сайраҳмон Қодиров бештар ҳастанд. Суҳроб Камолов ҳам чанде аз талошҳо дошт барои анҷом додани усул, вале ин ҷо ҳам бубинед ки аз худ маҳорат нишон медиҳад дар зидди ҳамла. аммо он кофӣ нест барои оне ки ба ӯ муҷозот надиҳанд, огоҳӣ надиҳанд, чун камфаъолтар буд. як ҳаракати дигар барои партофт. Сайраҳмон Қодиров боз ҳам ин корро анҷом дод ва аз ҳамон тарзи услуби корӣ дигарбора кор гирифт. ва акнун дигарбора ҳаракати аввалро Сайраҳмон пеш бурд. соли гузашта мақоми сеюм гирифт дар чемпионати Тоҷикистон. имсол акнун мақсадаш натиҷаи волотар аст. барои муваффақият албатта аз набарди аввал бояд ки таҳамтанӣ кард ва бартарӣ нишон дод, муддаӣ будани худро нишон дод. хуб, баъдан билохира имтиёз гирифт баъд аз кӯшишҳои беш Сайраҳмон Қодиров. оҳиста оҳиста камарбандро меҷуст. акнун қапиш кард. барои ҳалоки дохила фурсати хуб буд, вале дарҳол Суҳроб Камолов аз ин вазъият худро дур кард. дигар бора Сайраҳмон барои замин овардани рақиб даст ба кор бурд. усули сари китф ин ҷо мавриди назари ӯ буд, вале боз ҳам як муҷозоти дигар ин ҷо ба рақиб аст. бино ба амалкарди ноҷо дастро бояд раҳо созад ва аз боло гирифтанӣ аст. чуноне мушоҳида мешавад. вале бояд худи ӯ аз остини дасти рости, яъне дасти чапи рақиб қапиши пурқувват кунад. ҳоло вақт аст, ҳоло наздики 2 дақиқаи дигар вақт аст. хуб, ба ҳамин ҳоло мебинем ки камтар аз 1 дақиқа акнун вақт мемонад. то ҳол Суҳроб Камолов ин ҷо
намедурахшид, вале билохира имтиёзро баробар кард. ҳар ду акнун як бадан доранд, як имтиёзи бадан. гирифт аз камарбанд, вале ин дафъа ҳам ба мақсаду маром намерасад. аз ин услуби корӣ душвортар меуфтад барояш кор ва се бор аст ки ҳамин амалкардро даст мегирад, вале муваффақ намешавад. ой, зидди ҳамлаи хеле хуб. ин имтиёзи паҳлӯ аст дӯстон. оҳиста оҳиста бубинед ки пеш гузашт Суҳроб Камолов. Сайраҳмон акнун дар 20 сонияи дигар ҳаракат пеш меорад. ҳоло бадан гирифт, вале ин кофӣ нест барои муваффақият. вай сари китф хеле хуб омад. аз боло ҳам чунон қавӣ гирифт ки дигар рақиб наметавонист аз ин ҳолат берун шавад ё ин ки гурезад. аз ин лиҳоз ҳоло бартарӣ дорад Суҳроб Камолов ва фикр мекунам акнун ин набард муайян мешавад ки нафари муваффақаш ки аст. паҳлавон аз дастаи хатлонияк Суҳроб Камолов зафар ёфт ва роҳро ба даври дуюм кушода кард. Сайраҳмон Қодиров дар аввал бештар ҷилави кор дар даст дошт, ҳаракатҳояш зиёд буданд, вале билохира бубинед ки ана ҳамон оромӣ ва ана ҳамон зиракиву ҳушёрии Камоловро чӣ гуна муваффақ кард дар ин зурозмоӣ. ҳоло такроран биёед бубинем ки аз кадом ҳолат имтиёзи паҳлӯ гирифт. зидди ҳамла намебоист ҳамин ҳолатро ба кор бурд барои Сайраҳмон, чун бубинед аз ҳолати ошкоро он қадар муносиб набуд. сари зону нишаст, барои усули сари китф кор гирифт ки воқеан муносиб набуд. хуб, биёед ҷуфти дигарро муаррифӣ мекунем. Тоҳир Ҷалолов бо яктаки сафед аз дастаи Хатлон 2 муқобили Иброҳим Саидакбаров аз дастаи Душанбе вориди майдон мешавад. Тоҳир Ҷалолов як кӯшиши ҳамлаоварро нишон дод ва номуайян буд. ин ҷо акнун кори Иброҳим ҷиддитар намуд. имтиёзи паҳлӯ гирифт ки ин имтиёз албатта арзишманд аст. ва агар кораш омад кунад, як паҳлӯи дигар бигирад, муваффақ мешавад. Тоҳир Ҷалолов ҳоло ба зудӣ мехоҳад панҷаи рақибро аз гиребони худ канда кунад, чун ҳамин услуб буд ки қаблтар барои Иброҳим муносиб омад ва муваффақ шуд дар амалкарди хеш. якам беҳаракат шуданд. ҳаракат барои усул албатта дар назар доштем ва ҳоло огоҳӣ барои Иброҳим Саидакбаров.
این دفعه باشد تاریخی سولی سری کتف. دست پیش برد و از این اسلوب کار گرفت. و اکنون توهیر جلولوف جالف معذرت خوب استین برزد توهیر. برای پهلو رو جبران کردن باید بیش از پیش کوشش نماید. این امتیازی البته ارزشش بالاتر است نسبت به بدن. از این لحاظ کار رو باید جانک نماید. حالا سعید اکبرов هم توکل میکند و مجازات دوم رو در راستای نومی او میبینیم. این گواهیان است که باید قناعت نکند برای پهلوی گرفتهش، چون اگر یک مجازات دیگر برایش نصیب بداند داور، کارش نقطه می شود. کارش نقطه می گیرد و ادامه نیروسنجی ها رو از نشست جای ها تماشا می کند. چون این حالت ها دیروز زیاد رخ دادند. ورزشکارانی که امتیاز داشتند ولی سهلنکاری کردند. از این لحاظ انا همون مجازات های پای هم که سومین مجازات البته این خارج است باعث گردید که آنها از پیروزی دور بمانند. اصول فریبو از جانب نماینده خطلان دو توهیر، ولی فاصله‌گیری ابراهیم نگذاشت که او به این مقصد برسد. تا آخر رفت. داور چی میگوید؟ پهلو اینجا امتیاز هست. دو پهلو برابر به حلال کاری سعید اکبرов آمد کرد. تا به آخر کشش داد و رقیب رو توانست که به زمین آورد. جفت دیگر رو روی گله میبینیم.
Салман Раҳмихудоев алон рӯи экранҳои мост, паҳлавон аз дастаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. муқобили ӯ Наврӯз Каримзод бо яктаки сабз аз дастаи Душанбе 1. ин чеҳрае ки алон ба мо нишон дода мешавад. Наврӯз албатта нисбат ба рақиб дастовардҳои назаррас дорад. соли 23 дар аввалин чемпионати Осиё оиди гӯштингирӣ мақоми аввал гирифта буд. Барандаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе аст. Дар корномааш ин дастовардро ҳам албатта дорад. ва имрӯз имконияте аст барои тамоми паҳлавонон ки тақдири худро муайян созанд барои рақобатҳо ва сабқатгоҳҳои бонуфузи имсола. яъне имсол мусобиқаҳо ба монанди ҷоми раиси шаҳри Душанбе ки мутантан мегузарад ва истгоҳи навбатӣ ин чемпионати ҷаҳон аст ки паҳлавонон албатта муайян мешаванд аз ҳамин сабқатгоҳ. аз ин лиҳоз бояд сатҳи омодагие ки гирифтанд ва паҳлавоние ки балад ҳастанд дар ҳамин гилем ва ҳамин рӯз нишон бидиҳанд. хуб, як усул аз ҷониби Наврӯз ва боз ҳам ӯ наздик меояд ба рақиб. аввалан расиш мехӯрад ё ки бархӯрд мекунад ва ҳоло акнун мавқеият на он қадар муносиб аст барои партофт. бубинед даррав Салман аз хилъат даст пеш мебарад то ин ки худро дифоъ кунад. Каримзод соли гузаштаам дастовардҳои хуб дошт дар мусобиқаи байналмилалӣ ки дар Истарафшан барпо гардид. онҷо мақоми аввал гирифт ва дар Панҷакент ҳам як мусобиқаи бонуфуз буд, муваффақ шуд, ҷои сазоворро ишғол кард, ноиб қаҳрамон шуд ва ҳоло акнун он ҳама дастовардҳоро дар ҳамин гилем гӯем ки нишон медиҳад. он ҳама гӯем ки дастовардҳои доштаашро исбот мекунад ва чуне гуфтем мусобиқаи имрӯза барои иштироки минбаъда дар сабқатгоҳҳои бонуфуз хеле муҳим аст. ҳам чемпионати ҷаҳонии имсола, ҳам мусобиқаи байналмилалии ҷоми раиси шаҳри Душанбе. истгоҳи навбатии паҳлавонон баъд аз ин сабқатгоҳ маҳсуб мешавад. аз пушт акнун панҷа кашид Салман Раҳмихудоев ва каме дуртар мегузорад рақибро аз худ Наврӯз ва ин албатта омодагӣ барои яъне партофт кардан аст. дар умум як-ду маротиба кӯшиш ба харҷ дод Каримзод барои замин овардани рақиб. ин дафъа аз канори пои худро пеш гузошт, ҳаллоки берун на. ва камфаъолии Салман Раҳмихудоев ҳам боис гардид ки довар ба ӯ муҷозот нишон бидиҳад. огоҳии аввал, аниқтараш ин акнун танбеҳ аст, огоҳӣ дошт. ҳаракати Салман аз ҳаллоки дохила боз ҳам корро ба ҳамон услуб пеш мебарад, аз ҳамон услуб кор мегирад, аз майдон берун шуданд.
дақиқаи расо то интиҳои вақт боқӣ мемонад. ду муҷозот ҳам боис мегардад ки Наврӯз зафар ёбад. Аз ин лиҳоз Раҳми Худоев бояд ки кӯшиш кунад ки имтиёз ба даст орад. ҳоло вақт камтар аст барои оне ки фишор оварад ва рақиб ду муҷозот бигирад. аз ин лиҳоз ҳамагӣ имтиёз барои ӯ боиси муваффақият хоҳад гашт. Каримзод акнун дар ҳолати қаблияш мавқеъ дорад. аз аксуламал интизорӣ мекашид ки кор бигирад. ана ҳамин усули камарӣ ки баъдан сари зону нишаст, тағйири вазн кард. интизор буд. сонияҳои ба шумор то интиҳои набард. вақт ҳам интиҳо ёфт ва Наврӯз Каримзод дар рақобати аввал бо сабабе ки рақиб муҷозот дошт тавонист зафар ёбад. ва мегузарем ба рақобати навбатӣ. Раббони Эмомов ва Ҷаҳонгир Искандаров ҷуфти навбатӣ ва ғолиби он ҷуфт бо Наврӯз Каримзод дар даври дуюм нерӯсанҷӣ мекунанд. азизӣ бахтиёр довари ҷумҳуриявӣ ҷуфти дигарро рӯи гилем мехонад. паҳлавон аз раштон замин Раббони Эмомов бо хилъати сафед рӯи гилем омадааст. вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро намоянда аст Ҷаҳонгир Искандаров, хилъат сабз. ҳолати мавқеъгирӣ барои ҳарду поин мешаванд. ҳоло остинро раҳо кард. Раббонӣ пайгирӣ мекунад ва ин ҷо бошад Ҷаҳонгир бештар фишор меорад, назди худ мекашад рақибро. аз боло панҷа кашид Раббонӣ, вале ин ҷо дар ҳамлаи худ устувор буд Ҷаҳонгир Искандаров ва имтиёзи баданро ҳоло дар ҷайб мезанад. як қадам пеш гузошт ба сӯи муваффақият дар ин набард. пойзани Раббонӣ ин ҳам усули фиребо буд, вале барои чунин услубро ба кор бурдан бояд худро якам раҳо мекард. аз ҳамон ҳолати номусоид кӯшишро то ба охир бурд ва ҳаракат пеш бурд. яъне зиёд мехоҳад ки саривақтӣ ҷуброн бисозад имтиёзи рақибро. ҳаракати дигари Раббони Эмомов ки инҷо Искандар, аниқтараш Ҷаҳонгир Искандаров пешсафӣ кард барои партофт. ҳоло довар
вохӯриро манъ мекунад. дақиқаи вохӯриро аниқтараш ва барои Раббони Эмомов кӯмаки духтурон лозим омад. интизор мешавем. андак толор ҳам пур мешавад. издиҳоми зиёди иштиёқмандони гӯштини миллӣ дар нишастгоҳҳо ба чашм мерасанд. имрӯз рӯзи дуюм ва охири чемпионати Тоҷикистон оиди гӯштингирӣ миёни калон-солон аст. фардо ва пасфардо бошад ҳамин нуфуз, яъне чемпионати Тоҷикистон байни наврасон роҳандозӣ мегардад. хуш, баргашт Раббонӣ ва бо рӯҳи илҳоми тоза дигарбора ба набард пайваст ва аввалин кӯшиш аз ҷониби ӯ мушоҳида гардид. кашмакашиҳои зиёд. ҷаҳонгир инҷо ҳам кӯшиши замин овардан дошт, вале Раббонӣ дар ҳамлааш устувор буд. се талоши партофт кунанда дошт дар ҳамин як ҳамла, дар ҳамин як вуруд ва ин нуқта аст. бубинед чӣ гуна интиқом мегирад. сирф пеш омад ва қавӣ партофт кард. формулаи муваффақияти Раббони Эмомов дар ин набард. такроран биёд бубинем ки чӣ гуна зебо буд ин партофт. аз ин зовия, акнун аз зовияҳои дигар ҳам албатта мебинем, хуб буд. дӯстони азиз, рақобати хеле ҷолиб ва ҷаззоб шурӯъ мешавад. қоим Шукронове ки дар қаҳрамонии ҷаҳони гузашта мақомдор гашт, биринҷӣ гирифт ва рақиби арзандаи ӯ ҳам Шаҳриёр Акрамзода дар мусобиқаи мутантани ноҳияи Темурмалик 2 сол пай ҳам муваффақ гардида буд. яъне барои чӣ рақобати диданию ҷаззоб унвон додем? барои оне ки ду арзанда озими майдон шуданд. Шукронов паҳлӯ гирифт дар бархурди аввал ва қадами устувор пеш гузошт барои муваффақият дар ин набард. ҳоло бошад дар идома боз ҳам Қоим Шукронов барои партофти навбатӣ даст ба кор бурд. пойзани фиребо аз ҷониби Шукронов. Шаҳриёр бошад баъд аз имтиёз гирифтани рақиб якам бедортар шуд ба хавле ва ҳаракатро бештар месозад то ин ки ҷуброн намояд. дар ҳоле ки Қоим Шукронов баъд аз имтиёз боз як кӯшиши партофтовари дигар дошт. дастро бояд канда кунад ва ҳолатро муносиб созад дар мавқеият. Шаҳриёр инҷо талош меварзад, иқдоми пеш омадан гирифт, наздик мешавад. Қоим бошад ҳоло қавӣ меистад дар ростои Акрамзода. инҷо аксуламал метавонад қавитар бошад барои Шукронов. то ба охир мубориза бисёр ҳолати ҷолиб. андак аз майдон берун шуданд. Шукронов муҷозот гирифт.
қоим Шукронов дар баробари як имтиёзи паҳлӯ боз як имтиёзи баданро ҳам дорад. ин ҳам иттифоқ уфтод дар ҳамин охирин лаҳзаи ба ҳамоӣ. панҷа кашид аз боло. Шаҳриёр то куҷо муваффақ мешавад. хеле ҳолати муносиб буд барои ҳалоки дохилӣ, ҳалоки дарона ба истилоҳи дигар. ҳам қапиш ва ҳам попешбарӣ нағз буд. дигар бора акнун қоим усули бавоситаи худро бисёр хуб метавонист иҷро кунад, вале вазъ номуносиб, номусоид буд аниқтараш. шаҳриёр акнун ҷилави кор мегирад, ҳаракатро зиёдтар намуд. қоим бошад ҳоло хилофи ҳамаи амалкардҳо ва партофтҳоё мегардад. ин партоф мешавад ё не? хеле ҷолиб мешуд агар ки ба самти дигар мепартофт, вале онҷо қувва бештар мерафт. ба ҳар сурат имтиёзи дигарро дар ҷайб мезанад. бадан, болои бадан ва як паҳлӯи дигар. се имтиёз барои қоим Шукронов ҳоло хубӣ меорад. боз ҳам аз усули камарӣ ҷо партоф мешавад. ҳамон партофте ки интизораш будем, вале азизӣ рақобатро боз дошт. чун ҳолати ноҷо ва хилофи қоида амал кардани Шаҳриёр ба назар расид, аз дар ҳолати яъне ҳамла аз хилъат ё ин ки аз умуман қапиш кардан раво нест. 1 дақиқа ва зиёдтар аз ин муҳлат вақт мондааст. ой Шукронов ҳамин ҳолатро сеюм бор раст мекунад. ин дафъа мешавад ё не? боз нашуд. бори дигар мегирад. қад ба қади ҳамоно идома меёбад, вале аксоламал барои Шаҳриёр билохира як имтиёзро таъмин сохт. воқеан рақобати диданӣ аст. ман фикр мекунам бо ман розӣ мешавед бинандаҳои азиз, чун ҳамин қадаре ки ҳоло мо усулҳову ба ҳамоиҳои ҷаззобро дидем, бубинед ки ҳоло вақт 1 дақиқаи дигар ҳаст, камтар аз 1 дақиқа. ҳоло дар ин фурсат боз чанд усулҳои ҳаяҷоновари дигарро мо хоҳем дид. аз боло гирифт, қоим дур кашид рақибро, вале худ ҳамла кард. аз ҳар ҳолатҳои кӯчак Шукронов мехоҳад ки усул бисозад, аниқтараш ҳамла бисозад. вақт ҳам интиҳо меёбад дӯстон. чанд сонияи дигар як мижазании дигар ба қавли ки маъмул аст ва Шукронов дар набарди аввал тавонист ки ҳамин гуна ҷило дошта бошад ва муваффақ гардид, роҳи худро кушода кард. ба даври дуюм Абубакр Неъмонов рақиби уст дар марҳилаи дуюми нерӯсанҷиҳо. биёед аз ҷаззобияти ин набард бори дигар дар такрори наворҳо бубинем. Насриддин Алимардонов бо ҷудогии сабз вориди майдон шуд ва Ҳилол Раҳмонов бошад бо ҷудогии сафед.
озими майдон гашт. Ҳар ду ҳам паҳлавонон намояндаҳои пойтахт, яке душанбе 1, дигари душанбе 2ро намоянда ҳастанд. раҳмонов вуруди аввал аз ҷониби ӯ. ва инҷо бубинед ки Насреддин Алимардонов кӯшиши, яъне иқдоми анҷом додани усулро ба кор бурд. Ҳилол Раҳмонов бошад, фишороварӣ кард то ин ки ба мақсад нарасад. хуб, аз камарбанд гирифт, вале рақиб дур монд. албатта ин ҳолате ки худро дур сохт Ҳилол Раҳмонов амалкарди ноҷо буд. аз ин лиҳоз муҷозот ба ӯ таъмин гардид. зиёд аз пойзаниҳоу попечишдиҳиҳо кор мегирад Раҳмонов. ин албатта хуб аст. ҳаракатҳо албатта барои ҷараёни рақобат таъсири хуб хоҳад дошт, махсусан ана ҳамин гуна бо пой чолок будан. боз ҳам ҳамон ҳолати қаблӣ, боз як муҷозоти дигар ҳам метавонад ки бошад барои Ҳилол. агар худро дур нею наздик созад чӣ дар ҳамон ҳолат, яъне ҳолати қад ба қадӣ? хуб, дигар бора такрори лаҳзаи қаблӣ ва лаҳазоти қаблтар, чун аз камарбанд бештар бигирифт Алимардонов. билохира инҷо наздик буд барои муваффақият, вале довар бекор медонад, чун аз хатти майдон берун буданд. хуб, аз канор гирифт камарбандро. чӣ кор пиёда мешавад барои варзишгари хилъати сафед дошта? ҳоло хомӯш шуд. тағйири вазъ ё ин ки тағйири мавқеъгирӣ аз камарбанд аз пушт гирифт акнун, вале Насреддин Алимардонов нагузошт. огоҳӣ барои Насреддин. партоф ба воситаи худ бисёр аз усули қавӣ кор гирифт. албатта толор хомӯш нест. тавсияҳо хеле зиёданд барои ҳам Ҳилол ва ҳам Насреддин. на, унҷо довар истед гуфта буд.
боз ҳам усулҳои аниқтараш усули камарӣ аз ҷониби ҳарду ва кӣ муваффақ мешавад? Алимардонзода инҷо хубтар омад. дигар ҳаракатро пурзур мекунад Ҳилол Раҳмонов. ин ҳам барои ҷуброни имтиёз. сонияҳо ҳам хеле кам боқӣ мондаанд. ҳилол Раҳмонов боз ҳам аз усули камарӣ даст пеш мебарад, вале барои камарбандро аз самти дигар боз ҳам қапиш кардан Насриддин намегузорад. бубинед остинро чӣ гуна қавӣ доштааст ва аксуламал барои инҷо ҳилол ва боз ҳам ақибнишинии ӯ пурзуртар мегардад. яъне дар 3 сонияи дигар тақдири рақобатро танҳо як имтиёзи ҳалол ҳал мекунад, ки дар ин фурсат партофт кардан хеле ғайри чашм доштааст. дигар вақт ҳам интиҳо ёфт. хуб, дар ин набард Насриддин Алимардонзода паҳлавон аз сулолаи Алимардоновҳо зафар ёфт. ҳилол Раҳмонов бошад мутаассифона мувоҷеҳ ба бохт шуд дар даври аввал ва мусобиқа барояш ба анҷом расид. ҷуфти дигар наздик мешавад ба майдон. Илҳомиддин Ҷаваров муқобили Сайриддин Шоев. Ҷабборов, Илҳомиддин, хуб, Илҳомиддин Ҷабборов соли гузашта дар гӯштини ноҳияи Рашт ҳунарнамои хуб дошт ва барои шоҳҷоиза ҳам гӯштин гирифт ва ҳоло акнун дар қаҳрамонӣ дар чемпионати Тоҷикистон дар мусобиқаи аввалини худ дар соли 26 вориди майдон шуд. зидди ҳамла бисёр хуб инҷо ба кор бурда шуд. имтиёзи бадан барои Илҳомиддин Ҷабборов.
باز هم یک امتیازی بدنی دیگر. پایزنی از کانور. خوش. بسیار جالب صورت میگیرد حالا نبرد این جفت و الهام‌الدین جبارов هم در دو حمله خویش توانست که موفق شود. ادامه می‌یابد رقابت. сайриддин шоев наздик меояд. як маротиба аз зидди ҳамла хуб истифода кард илҳомиддин. сайриддин инҷо тавонист билохира имтиёз ба даст биёрад. баъд аз имтиёз боз ҳам аз услуби қаблӣ кор мегирад сайриддин шоев, вале аз зовияи дигар даст пеш бурд. сари зону нишаст, вале вазъият номуносиб. бозам аз камарбанд мегирад. акнун имконияти дигар барои сайриддин буд. инҷо огоҳӣ метавонад барои илҳомиддин бошад. хуб на андак сайриддин ҳаракатҳои бештар нишон медиҳад ки дар яке аз он ҳаракатҳо муваффақ ҳам гардид. боз ҳам шоев. ин ҳалол аст. дар ҳоле ки илҳомиддин ҷабборов дар лаҳазоти аввал аз худ маҳорати хуб нишон медод, вале бибинед ки оста-оста сайриддин шоев малакаву маҳорати шоистаи худро берун овард ва муваффақ мегардад дар набарди аввали хеш. хуб, набарди дигар ва ин рақобат ҳам боварӣ мебахшад ки бисёр ҷолиб хоҳад буд. ҳарду ҳам паҳлавонони арзанда дар майдонҳои гӯштингирӣ натоиҷи хуб доранд. ҳусейн исозода ва сайфиддин сайфиддинзода. суръатнокӣ хеле хуб нишон медиҳанд дар лаҳзаҳои аввали набард. ҳусейн аз камарбанд гирифт
вале Сайфиддин бошад аз ин вазъият худро танҳо бо ҳамон ҳаракати ҳамлаовари хеш ки аксулъамал нишондодаи хеш берун сохт. ҳусейн ҳамоно кӯшиш ба харҷ медиҳад ки худ аввалин шуда корбарӣ кунад усулро ва Сайфиддин акнун боз ҳам фишороварӣ мекунад. кор аз ҷониби ҳусейн буд, вале Сайфиддин дар зидди ҳамла муваффақ шуд. хуб, инҷо ҳақназар Назаровро мебинем ки албатта ҳоло баъд аз рақобати барпо кардааш назди табибон машварат мегирад. ҳақназар ғолиби мусобиқаҳои бонуфузи куштингирӣ аст. чемпиони ҷаҳонӣ, аввалин чемпионати ҷаҳонии куштингирӣ маҳсуб мешавад. хуш, Сайфиддинзода ҳоло чуноне ки пешсаф аст, ҳаракат дорад, аксулъамали навбатиро ҳам бо имтиёз нишон бидиҳад, ба кор бубарад. маҳз аз зидди ҳамла ӯ тавонист ки имтиёзи паҳлӯро насиби худ гардонад. бозам ба ҳамоӣ ва Сайфиддин аввал ҳаракат кард худ пеш биёяд. дар ҷавоб боз ҳам зидди ҳамларо хубтар нишон дод. муваффақ шуд дар ин услуби корӣ. исозода хеле зиёд ҳаракат дорад барои ҷуброн намудани имтиёзи паҳлӯ ва агар ки муваффақ ҳам бигардад, пас он метавонад боз барои муваффақтар шудан дар ин нерӯсанҷӣ аз ҳамон усули ба кор бурдааш истифода кунад. ва ҳатто муваффақ шавад дар имтиёзи паҳлӯ, пас метавонад ки дар ин дидор зафар ёбад.
ولی سایفیدین زوده خوب نظارت میکند جریان نیروسنجی رو و هر قدم های رقیب رو. یکم کم فاول است سایفیدین زوده. بله اینجا دوارم با سبب کم فاولی با او جزوت دیگر رو روانه ساخت و اکنون باعث میگردد تنبیه که یکم خود چلکتر بگردد، چون میتواند این رقابت رو از دست هم بدهد در صورت یک مجازات دیگر. فشارآوری خیلی خوب دارد حسین عیسی‌زاده در این نبرد. حسین عیسی‌زاده اینجا حرکت کرد برای بار دیگر پرتافت کردن. حداقل فعالی میتواند به او امید ببخشد. حالا یک نظر به نمو لوحه هم کردید که ثانیه‌ها خیلی کمند. از این لحاظ این آخرین توکلی او خواهد بود. ولی همون امید کنده نیست و در آخرین توکل میتوانست که موفق بگردد. تمام وقت هم انتها یافت و سایفیدین زاده در این نیروسنجی موفق شد. خوب، دو نیروسنجی دیگر در مرحله اولی رقابت‌ها در وزن تا 78 کیلو باقی میمونند. خب، رقابتی نوبتی دو تن از پهلوانان رو در همین وزن باز هم با هم میارد. شاهجهان واحیدوف با خلعت سفید روی گلیم است
ҷамшеди нуралӣ сабзпӯш аз дастаи душанбе 1. шоҳҷаҳон бошад паҳлавони раштонзамин. мавқеияти паҳлавони пойтахт ва пойзании ӯ ҳам боис гардид, ки дар ин баҳамоӣ бартарӣ нишон бидиҳад. ва албатта ҳар ҳамон фаъолӣ метавонад ки заминагузор бошад ба натиҷа. ҳадди ақал метавонад рақиб камфаъол бинамояд ва муҷозот бигирад. албатта чуноне медонед, 3 муҷозот метавонад боиси бохт бигардад. аз ин лиҳоз фаъол будан хуб аст. ҳам имкон мешавад ки имтиёз ба даст орӣ ва ҳам имкон мешавад ки рақиб ноком бигардад. ҳадди ақал тариқи муҷозотҳо. ё ба истилоҳи дигар рӯ ба таназзул биёрад дар набард. хуб, ин дафъа акнун ҳаракат барои аз камарбанд гирифтан буд, вале кораш омад накард. ҷамшеди нуралӣ якам ҷилави сабқатро дар даст ҳам дорад. бештар худ аввалан ҳаракат во мекунад. дигар бора аз ҳалоки дохила метавонист партофт иҷро намояд ҷамшеди нуралӣ, вале по самти дигар рафт. хуш, 2 дақиқаи дигар вақт мондааст. камҷараёнтар вонамуд мешавад ин набард. ҳаракати навбатии шоҳҷаҳон, вале ҷамшеди нуралӣ бисёр қавӣ истодааст дар ҳамон мавқеи худ, ки фосиларо ҳам хуб идора мекунад. ой ой ой, шоҳҷаҳон усули дигарро ба кор бурд. ба оҳистагӣ вақт ҳам поин мешавад. муҳориба ҳам интиҳо меёбад. 30 сонияи дигар
доварон ҳамагӣ ишора доранд ки фаъолтар бошанд ва инҷо огоҳӣ метавонад барои шоҳҷаҳон бошад. бале акнун ҳарду як муҷозот доранд. хуб, вақт ба анҷом расид. вақт интиҳо ёфт ва дар дақиқаи иловагӣ боз ҳам имконият ҳаст ки варзишгарон муваффақ бигарданд. ҳаракати навбатӣ аз ҷониби шоҳҷаҳон буд, вале довар барвақттар истед ишора дошт. қувваи зиёдтар сарф кард дар ҳамин партофт шоҳҷаҳон. на, боз ҳам ишораи довар барвақттар буд албатта. ҳадяқал фаъол аст шоҳҷаҳон воҳидов. ҳоло доварон боз миёни ҳам машварат мекунанд. ҳам бино ба ҳолатҳои қаблӣ ва ё барои ҳамфаъол будан ишора шуд ки вале ҳоло барвақттар аст. боз ҳам шоҳҷаҳон ҳаракат пеш меорад. ҷамшеди нуралӣ акнун ҷавобан баъд аз ду ҳолатҳои усул анҷом дода шудаи рақиб метавонад ҷавоб бигӯяд. ин сухани мо буд, вале дар миёни ин сухан шоҳҷаҳон воҳидов билохира тавонист ки тоби корро ёбад ва ду шона рақибро ба замин андозад. муваффақият тариқи ҳалол. ва албатта билохира дар марҳилаи вақти изофавӣ тавонист шоҳҷаҳон воҳидов муваффақ бигардад. биёед лаҳзаҳои такрориро бубинем ки ҳамин ҳолати қаблӣ чӣ гуна буд. дӯстони азиз, то ин дам ман будам Некрус Сатторов ки рақобатро шарҳу тавзеҳ медодам. акнун ҳамкорамон ғолибшоҳ Мирзозода идома медиҳад шарҳу тавзеҳро. бо шабакаи мо бимонед. бори дигар арз мекунем бо хидмати шумо салому эҳтиром ба ҳар як бинандаи телевизиони варзиш. акнун рӯзи дуюми чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ байни калонсолон ва наврасон идома дорад. ҳоло мебинем ки рақобати ҷолиб миёни ду паҳлавони номвари кишвар ҷараён дорад ва Субҳиддин Халилзода, намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ва бузургмер Муҳаммад Шокирзода, намояндаи дастаи вилояти Суғд.
ҳар ду аз ин паҳлавонон албатта то ин марҳила корашон на чандон хуб аст ва мебинем ки танҳо бо ҳамон огоҳӣ ва танбеҳҳо то ин лаҳза муҷозот шуданд. ҳоло сари остинро хуб дошта буд, аммо раҳо шуд аз ин ҳолат. тавонист ки паҳлавони бо яктаки сабз аз он вазъияти мураккаб худро раҳо бахшад. акнун инҷо боз мебинем ки камарбандро хуб дошта буд субҳиддин халилзода, аммо довари марказ бошад барои он ҳолат ки албатта аз рӯи тартибу низом набуд ва хувозмоиро боз дошт. идомаи нерӯсанҷиҳои ҳарду паҳлавон ҳоло ҳам баҳри расидан ва касби имтиёз ҳарду талош доранд ва бештар фаъолӣ ва пештозии паҳлавони бо яктаки сафед албатта ки назаррас аст ва мебинем ки бо назардошти он ҳама камфаъолии рақиби ӯ довари марказ ба ӯ огоҳӣ медиҳад. сари остин доштани субҳиддин халилзода ва талошҳои пайвастаи ӯро мебинем, аммо то ин лаҳза ягоне аз ин паҳлавонон наметавонанд ки ба ҳадафи ниҳоии худ барои касби имтиёз расанд. ба назар мерасад ки аз лиҳози қувваву идрок ва умуман тафаккури куштингирӣ ҳарду дар як сатҳ аст ва мебинем ки баҳри расидан ба натиҷаи ниҳоӣ ҳарду чӣ дар ҳолати дифоъ чӣ дар ҳолати аксуламлаҳо бисёр хуб кор мекунанд ва намегузоранд ки ба осонӣ барои яке аз онҳо ин муяссар шавад ки роҳи худро ба даври баъдӣ озод намоянд. акнун инҷо довари марказ ҳарду доварони канориро пеши худ мехонад ва барои хулосаи ниҳоие ки онҷо барои қарори ӯ розӣ ҳастанд ва баъд аз машварат акнун мебинем ки довари марказ натиҷаи ниҳоиро аз довари пушти вар буда муайян хоҳад кард ва ҳатман хулосаи ниҳоиро хоҳад баровард. пирӯзчӣ ҳамин тавр дар ин рақобат бузургмеҳ муҳаммадхоҷазода аз рақиби худ субҳиддин халилзода мувоҷиҳи шикаст шуд ва аз идомаи нерӯсанҷиҳо акнун ӯ дур шуд ва рақибаш бошад субҳиддин халилзода то ба марҳилаҳои навбатӣ роҳи худро ҳамвор менамояду барои натиҷаи асосӣ барои зафарият ва болои минбари ифтихорӣ баромадан камари худро акнун боз ҳам бояд ӯ мустаҳкамтар бандад. идомаи нерӯсанҷиҳо инҷо мебинем ки муҳаммадшариф наҷмиддинов намояндаи шаҳри ноҳияи тобеи марказ бо яктаки сафед ва рақиби ӯ бошад
абдулло рустамзода бо яктаки сабз. албатта аз ҳунару маҳорат ва умуман малакаи хуби муҳаммадшариф наҷмиддинов мо огаҳ ҳастем, аммо дар баробари ин ҳама таҷрибаву умуман гӯштингирии хуби абдулло рустамзода низ албатта ки аз мадди назар набояд дур бошад. То ин лаҳзаҳо ки нерӯсанҷӣ идома дорад, ҳоло ягон касби имтиёзе нест ва ҳоло барои машварате довари марказ пеш меояд ва мунтазир мешавем ки рақобат идома ёбад. бале, ҳамин тавр ишора гиред ва дубора ҳарду паҳлавонон акнун инҷо сари зону нишастану партов иҷро намуданд. аз болои шона муҳаммад шариф наҷмиддинов албатта маҳорати хубию тавонист ки ибтидо партофти худро он чизе ки мехост онро анҷом диҳад, ҳарчанд ки имтиёзе аз ин ҳолат баҳогузорӣ карда намешавад ва воқеан ҳам онҷо кори хуби ҳарифи ё абдулло рустамзода ва умуман аз он ҳолат раҳонидани худ бо як сабку услуб ва яке аз он унсурҳои хуби дифоъ буд ки тавонист аз ин чиз хуб кор бигирад. дубора талошҳои пайвастаи муҳаммадшариф наҷмиддинов ҳамон сабке ки сари зону нишастану партофро анҷом додан аст ки мехоҳад аз ҳамин сабк бештар кор бигирад ва аз ин партофте ки ӯ мехоҳад дастболо гардад. албатта ҳар як гӯштингир ва умуман ҳар як паҳлавон як сабку услуб ва як аз он усулҳое ки барои писанд аст мехоҳад аз ҳамон шакл зафар ёбад ва мебинем ки дар ҳолати дигар ва умуман аксуламале ки инҷо анҷом дод муҳаммадшариф наҷмиддинов тавонист ки аввалин имтиёзи худро ки он ҳам нишон дода шуд ба даст биёрад. аввалин имтиёзи баданро тавонист ки муҳаммадшариф наҷмиддинов аз ин ҳолат ки ба миён омад соҳиб гардад. акнун баҳри дарёфти имтиёзҳои пайҳам ҳарду ҳоло ҳам баҳри рақобати арзанда талош доранд ва мебинем ки бисёр хуб инҷо дастро наздик кард, хуб дошт ва мехост ки аз сари шона партоф намояд. партофти абдулло рустамзода бенатиҷа буд, аммо дидем ки инҷо каме фориғболӣ ва каме гӯшти нагирифтани муҳаммадшариф наҷмиддинов ба он оварда расонид ки рақиб худро бисёр ба таври шоиста нишон бидиҳад. албатта баъзан аз чунин ҳолатҳое ҳастанд, ҷой доранд ки ба даст овардани як имтиёз каме он варзишгарон ва умуман он паҳлавононе ки аз доштани имтиёз каме фориғбол мешаванд ва каме дигар мехоҳанд ки он натиҷаро ба ҳамин сабк ҳифз намоянд, кори онҳо бошад баръакс мешаваду рақиб бошад фаъол мегардад ва дар фишорҳои навбатие ки ӯ меорад ба он оварда мерасонад ки дар интиҳои кор албатта ӯ муваффақиятро ба даст биёрад. он огоҳие ки довари марказ ба абдулло рустамзода вогузорӣ кард ва акнун аз ин натиҷа барои муҳаммадшариф наҷмиддинов ҳам каме барои кори ӯ беҳтар аст. интизор мемонем ки довари марказ акнун хулосаи дигари худро чӣ гуна баҳогузорӣ мекунад. албатта
толори бар ҳавои маҷмӯаи варзишӣ донишгоҳи миллии Тоҷикистон пур аз мебинем мухлисон ҳаст ва албатта баҳри дастгирӣ ва умуман рӯҳиябахшии ҳар як варзишгар ва ҳар як паҳлавон наздикону дӯстдорон ва алоқамандони ин навъи варзиши аҷдодии мо ҳузур пайдо карданд ва боз ҳам барои рақобатҳои хушу ҷолибтар ҳар кадом аз ин мухлисон метавонанд ки таъсири мусбати худро расонида бошанд. албатта дилхоҳ варзиш бидуни мухлис фикр мекунам ки ҷолиб нест, диданӣ нест ва умуман рақобатпазирӣ миёни паҳлавонон ҳам бештар нахоҳад шуд. аз ин лиҳоз ҳар кадом аз он ангезаву шӯру шавқе ки мухлисон дар якҷоягӣ нишон медиҳанд барои ҳар паҳлавон таъсири амиқу дақиқи худро дорад. ва риштаи гӯштингирӣ ки чӣ тавре ишора шуд ва ҳар яки мо медонем ин намуди варзиши аҷдодии мост ва аз таърихи кӯҳанбунёд доштаи худ аз ибтидо то ба имрӯз алоқамандону тарафдорони бештари худро дар кишвар ва ҳатто дар берун дорад ва таъсири ҳар кадом аз ин мухлисон ба он ваъда мерасонад ки сатҳи мусобиқаҳо, сатҳи рақобатпазирӣ ва умуман гӯштингирии ҳар кадом аз паҳлавонон ба таври назаррасу чашмрас ҷолиби диданӣ бошад. ҳамин тавр ишора мешавад ки дар он ҷо ягон ҳолати алоҳидае вуҷуд надошт. акнун идомаи нерӯсанҷиҳо мебинем ки талошҳои пайваста ва умуман пойзании муҳаммадшариф наҷмиддинов то ин лаҳзаҳо ба назар мерасад. оло акнун аз сари остин мехоҳад дорад, ин ҷо мехоҳад дасти дигарро аз пушт камарбанди ҳарифро дораду партоф анҷом диҳад. аммо ҳарду яктарафа гӯштин гирифтан ва фалсафаи ҳамоҳангу якхела доштани паҳлавонон ба он оварда мерасонад ки то ин лаҳзаҳо ягоне аз ин паҳлавонон ба мақсади ниҳоии худ намерасанд. зиёда аз як дақиқа боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосӣ. албатта ҳаст вақт ва ин ҷо мебинем ки абдулло рустамзода дастро ибтидо дошт ва каме фориғбол шуданию ва дастро раҳо бахшидан ба он оварда расонид ки кори худро то анҷом бурда нарасонид. боз ҳам акнун бояд дар ин лаҳзаҳо мо умуман фаъолии бештари абдулло рустамзодаро бубинем, чунки аз он имтиёзи бадане ки рақиби ӯ ба даст овард метавонад ки камтар аз як дақиқаи боқимонда ӯро аз идомаи нерӯсанҷиҳо дур созад. боз ҳам талошҳои ҳарду инҷо сари остин доштааст ва мехоҳад ки партофт анҷом диҳад. абдулло рустамзода паҳлавони бо яктаки сабз камтар аз 20 сонияи дигар вақт дорад ки то ҳадди ақал тавонад ки аз рӯи имтиёзҳо рақобатро баробар созаду дар вақти иловагӣ баҳри натиҷаи арзанда кӯшиши худро идома бахшад. боз ҳам инҷо акнун аз пушти гиребон дошт ва натавонист ки ба натиҷаи охире ки худ мехост ба он рафта расад. ҳамин тавр дар ин рақобат баъди анҷоми вақти асосӣ муҳаммадшариф наҷмиддинов намояндаи дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ бо як имтиёзи бадане ки ӯ дар ибтидои рақобат ба даст оварда буд, бо ҳамин натиҷа
дар ин рақобат музаффариятро ба даст меорад ва роҳашро ба даври дигар ҳамвор менамояд. ҷуфти навбатии вазни 78 килограмм Карамхудо Тайғунов, намояндаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва рақиби бошад Анушервон Мизробзода. ва мебинем ки ҳар ду акнун баҳри натиҷаи шоиста дар ин қуввоозмоӣ кори худро беҳ мекунанд ва ин ҷо бисёр аз техникаи баланди худ паҳлавони бо яктаки сафед огаҳӣ медиҳад. аммо дар ин баробар мебинем ки ҳарифам бисёр шоиста гӯштин мегирад ва намегузорад ки он хоҳишову майле ки рақибаш дорад онро дар амал татбиқ намояд. Анушервон Мизробзода бо яктаки сабз, тавре ки гуфтем намояндаи вилояти Хатлон ва ҳарифи ӯ бошад намоянда аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Карамхудо Тайғунов. ҳоло ҳолати пайдо кардани мавқеият, ҳар ду дар талош ҳастанд ва сари остин дошта инҷо мебинем ки наздик буд аз камар ҳам дораду партофте ки худ мехоҳад онро анҷом диҳад. то ин лаҳзаҳо албатта ки ягон натиҷаи арзанда, ягон умуман ҳамлае ки ба натиҷаи алоҳида оварда расонида бошад нест. ҳар ду бисёр эҳтиёткорона рақобатро идома бахшида истоданд ва барои натиҷаи умуман барои имтиёзе дар ин рақобат албатта ки бояд яке аз ин паҳлавонон худро дар алоҳидагӣ бисёр хуб нишон диҳад. ин ҷо аз камарбанд хуб дошта буд ва дидем ки баъд аз доштан тавонист ки ҳарифро ба замин биёрад. кори хуби Анушервон Мизробзодаро дар ин ҷо албатта ки дар алоҳидагӣ бояд қайд намоем ва имтиёзи паҳлӯ он ҷо баҳогузорӣ шуд ва акнун кори худро метавонад ки боз ҳам беҳтар созад. акнун ангеза ва умуман бедории ҳар ду аз гӯштингирон ин ҷо назаррас аст пайдо мегардад ва барои натиҷа ва умуман холҳои лозима талошҳо ҳам бештар мешавад ва яктарафа гӯштин гирифтани ҳар ду аз паҳлавонон ва ин ҷо мехост дар ҳолати аксуламал аниқтараш тавонист Анушервон Мизробзода рақиби худро Карамхудо Тайғуновро боз ҳам дар ҳолати ногувор биёрад. дар ду ҳамлае ки ӯ анҷом дод ҳар дуяш аз албатта ки ҳолати аксуламал буд ва тавонист ки дар
ду ҳолати пайдо шуда имтиёзи комили ҳалолро ба даст биёрад ва ҳамин тавр дар вақти асосӣ инҷо намояндаи вилояти хатлон анушервон мизробзода дастболо гардад. мебинем ки инҷо барои ӯ албатта наздик буд ки хатар ҳам таҳдид мекард ҳатто ба ҳолати нохушӣ инҷо кор анҷом ёбад, аммо ӯ худро ва умуман майлу рағбат ба ин шакл вогузор кард ва тавонист ки дар интиҳои кор имтиёзи аввалини худро ба даст биёраду корашро боз дар идома беҳтар кунад. ҷуфти навбатии вазни 78 килограмм Суҳроб Камолов намояндаи вилояти хатлон як ва ҳарифи ӯ бошад Иброҳим Саидакбаров намояндаи Душанбе як. акнун ҳарду баҳри роҳ ёфтан ба даври баъдӣ рақобати худро идома медиҳанд. иброҳим Саидакбаров бо яктаки сабз ва ҳарифаш бошад Сайраҳмон Қодиров бо яктаки сафед. аз аниқтараш Суҳроб Камолов. Суҳроб Камолов мо чӣ тавре ки медонем ин паҳлавон албатта ки ҳоло ҷавон аст, бештар мо ӯро дар рақобатҳои миёни ҷавонон мебинем. ҳунару маҳорати ин паҳлавон албатта ки то ин марҳила хуб аст, кораш шоиста аст. дар рақобатҳое ки миёни ҷавонон ва умуман мусобиқаҳое ки дар ин сатҳ баргузор мешавад, ҳамеша аз ҳунару малака ва истеъдоди худ дарак медиҳад ва ба як қатор аз натиҷаҳои хубу шоиста ҳам даст ёфтааст ки дар ин вазн маҳз дар рақобатҳои миёни ҷавонон албатта дар баробари дигар рақибони худ ӯ ҳамеша муддаӣ ҳисобида мешавад. акнун натиҷа ва умуман дастовард миёни калонсолон барои як варзишгари ҷавон албатта ки кори саҳл нест ва дар баробари чунин паҳлавонони таҷрибадору таҷрибадида ҳунару малакаи худро ба таври арзанда нишон додан ҳам кори алоҳидаро тақозо мекунад. аз ин лиҳоз бояд Суҳроб Камолов ҳам ин чизро албатта хубтар аз мо медонад ва бо ҳамроҳии мураббиаш корро дар алоҳидагӣ ҷонок намояд ва оянда ки ин ҷавонон, ин насли умедбахш ҷойгузини ин калонсолоне ки ҳоло дар ин чемпионат мубориза мебаранд ҷойгузини онҳо хоҳанд шуд ва ҳар кадом аз зиннаҳоро ба таври назаррасу чашмрас бояд ки убур намоянд ва аз истеъдоду малакаҳои худ дигаронро огаҳ созанд. акнун инҷо сари остин дошт Суҳроб Камолов ва хост ки бо зону нишинаду партофро анҷом диҳад. доштанаш албатта ки хуб буд, аммо аз он техникаву партофте ки мехост онро дар амал татбиқ намояд, каме суръат ин чиз тақозо мекунад ва қувваи физикӣ. аз ин лиҳоз дар он ҳангом ба чашм мерасид ки аз ин чизҳо ҳоло ҳам каму костагӣ ҳаст, ҷой дорад ва мунтазир мемонад ки ҳарифро албатта ки дар ҳолати пайдо шудани мавқеият тавонад ки ғофилгир намояд. боз ҳамон ҳолате ки қаблан анҷом дода буд ва аз ҳамон сабку услубе ки дар ибтидои кор аз худ огаҳӣ дода буд, аз ҳамон шева
кор бигирад. инҷо мебинем ки ҳарду яктарафа гӯштин мегиранд ва баҳри пайдо кардани мавқеият ҳарду дар талош ҳастанд, аммо то ин лаҳза ягоне аз ин паҳлавонон ба натиҷаи ниҳоии худ даст намеёбанд. ва акнун пойзании Суҳробро инҷо мо дидем ва боз ҳам талошҳои пайвастаи ӯ чашмрас аст. ишораи довар ҳам гиред ва хастаҳолӣ ва умуман мондагӣ дар чеҳраи иброҳим Сайдакбаров намоён аст. ва акнун инҷо як амалкарди бенатиҷаи иброҳим Сайдакбаров буд ки тавонист дар ҳолати дифоъ Суҳроб Камолов худро хуб нишон диҳад. ҳамин тавр вақти асосии ин нерӯсанҷӣ ба анҷом мерасад ва дар ин рақобат Суҳроб Камолов дастболо мегардад. албатта аз ибтидои кор фаъолӣ ва пештозии ӯ чашмрас буд ва ҳамин тавр баъди анҷоми вақти асосӣ дасти ӯ боло мегардаду роҳи худро ба даври баъдӣ ҳамвор менамояд. акнун паҳлавони номдор, шӯҳратёр ва шоистаи риштаи гӯштингирӣ дар қаламрави кишвар ва умуман дар сатҳи байналмилалӣ ки натиҷаи арзанда дорад, Наврӯзи Каримзод буд. албатта рӯи оинаи нилгуни мо ва ҳоло ҳам ҳаст ин чеҳрае ки аз ҳунару малака ва истеъдодаш ба хубӣ огаҳ ҳастем. ҳарифи ӯ бошад намояндаи ва умуман аз дастаи Рашт Раббони Эмомов, чеҳраи дигаре ки албатта кори ӯ ҳам то ин марҳила хуб буд, назаррас буд ва аз ҳунару малакаи ин паҳлавонам аксари мо огаҳ ҳастем. акнун моро як рақобати бисёр шоиста диданӣ интизор хоҳад буд ва мебинем ки инҷо акнун дастфишорӣ, эҳтиром ба якдигар ва акнун бошад нерӯсанҷӣ ин ҷуфт оғоз мегардад. аввалин пойзании бесамари Раббони Эмомовро мо мушоҳида кардем ки ва ҳоло ҳам акнун аз сари гиребон ва аз сари остин хуб доштааст ва мехоҳад ки дар ибтидои кор аз худ ба хубӣ огаҳӣ диҳад. аммо дар ин паҳлӯ ва дар ин ҷабҳа Наврӯзи Каримзод ҳам акнун бояд ки худро нишон диҳад. сари остин доштани ҳарду инҷо ба назар мерасад. то ба ин лаҳзаҳо албатта ки ҳарду аз паҳлавонон корашон хуб аст ва наметавон якеро аз дигар бартарӣ бештар дод. ҳунару маҳорат ва малакаи Наврӯзи Каримзод албатта ки барои мо чашмрастар аст, чунки дар сатҳи байналмилалӣ чӣ дар намуди гӯштини кураш ва умуман гӯштингирӣ натиҷаҳои шоистаи ӯро мо
хуб медонем ва чӣ дар чемпионати осиё ва то ин лаҳзаҳо ин паҳлавон бошад бисёр бо идроки баланд ва умуман бо тафаккури орому бо ҳамон рӯҳияи ки худ ҳамеша худро нишон медиҳад ба ҳамон фалсафаи гӯштингирии худ такя карда ҳоло бошад нерӯсанҷиро дар баробари ҳариф ба роҳ мемонад. ягон шитобе надорад ва ин ҷо ҳамеша мунтазири он лаҳзае ҳаст ки рақиб ба ягон ҳолати мураккаб албатта ки дучор шавад ва аз ҳамон имконияте ки барои пайдо мегардад худро ба таври шоиста нишон диҳад ва сари остин доштану яктарафа гӯштин гирифтани ҳарду ва акнун ин ҷо каме мунтазир шудан. ҳарду ҳам аз ҳунару маҳорати якдигар ба хубӣ огаҳанд ва аз ин лиҳоз барои ҳарду аз паҳлавонон душвориҳои алоҳидаро ҳам оварда метавонад, чунки дар бештари маврид чунин шакл чунин сабк албатта гӯштин гирифтан аз он шаҳодат медиҳад ки паҳлавонон аз ҳунару малакаи якдигар ба хубӣ воқиф ҳастанд. ва танҳо он паҳлавоне ба натиҷаи ниҳоӣ мушарраф мегардад ки кораш хубтар буд ва умуман он машқу тамринҳо ва он роҳи душвори сипарӣ кардаи ӯ албатта ки қобили қабул ва умуман барояш умедвориҳои бештарро анҷом хоҳад дод. боз ҳам ин ҷо талоши ҳарду аз паҳлавонон ва он чизе ки мо пештар ишора карда будем, албатта ки як нерӯсанҷии бисёр сатҳи баланд, то ин лаҳзаҳо мо он чизро албатта ки намебинем ва он ҳам албатта ки паҳлӯҳои алоҳидаи худро дорад. чӣ тавре ки ишора кардем, ҳамон чизе ки ҷой дорад аз якдигар хуб огаҳӣ доштан ва аз маҳорату малакаи якдигар воқиф будан аст ва танҳо аз ин варзишгарон дар он ҳолат дастболо хоҳанд шуд ки иштибоҳи яке аз онҳо пеш ояду дигаре аз он фурсати ба амал омада албатта ба таври назаррасу шоиста истифода барад. боз ҳам ҳамон шаклу услуби ҳарду ки аз ибтидо сари остин доштану интизор мондан чашмрас аст. албатта рақобат ҳам на чандон дар сатҳи баланд ва умуман хуб гузашта истодааст ва мебинем ки раббони эмомов ин ҷо мехост ки Наврӯзи Каримзодро ҳадди аққал аз гилем берун созад, аммо муваффақ шуд, аммо ин чиз ба он шакле набуд ки барои ӯ огаҳие нишон дода шавад. ин ҳамагӣ рақобати дуюм аз барои ҳарду аз ин паҳлавонон аст ва дар чунин рақобатҳо албатта ки бояд на чандон бештар ҳарду хастаҳол гарданд. ҳоли рақобатҳои дигар албатта ки дар пеш аст ва ҳамон иллате ки аз ибтидо барои Наврӯзи Каримзод пеш омада буд аз
чашми худ каме осеб гирифтанаш мебинем ки дар давоми ин рақобат барои ӯ каме ҳам бошад монеаҳоро пеш меорад ва зуд ҳамон чашми худро ишора мекунаду чашми худро меқапад. ҳарду то ин лаҳза як огаҳӣ доранд ва аз ин ҳолате ки пеш омад Раббони Эмомов натавонист худро албатта ки раҳо бахшад ва дар аксуламал Наврӯзи Каримзод аз маҳорату малака ва умуман аз техникаи баланди худ нишон доду дар ин рақобат дастболо гардид. ҳамин тавр дар интиҳои вақти асосӣ Наврӯзи Каримзод дастболо мегардад, роҳи худро ба даври баъдӣ ҳамвор менамояд. такрори ҳолатро ҳам инҷо коргардон пеши мо меорад ва мебинем ки дар ҳолати аксуламал бисёр хуб кор гирифт Наврӯзи Каримзод. рақобати навбатии вазни 78 килограмм миёни мардон чанде баъд албатта ки шурӯъ хоҳад гашт. Инҷо мебинем ду нафар аз чеҳраҳои шоёни риштаи гӯштингирӣ, Қоим Шукронов, нафаре ки ҳоло дар рӯи экранҳои мову шумост, намояндаи шаҳри Душанбе бо яктаки сафед ва ҳарифи ӯ бошад Абубакр Неъмонов аст. ҳамон партофте ки тавонист дар ибтидо Қоим Шукронов албатта рақибро ба замин биёрад, аз он тавонист ки аввалин имтиёзи баданро соҳиб гардад ва акнун пештозии ӯ дар ибтидои кор албатта ки метавонад дар идома барояш осонӣ ва умуман корашро хубтар кунад, аммо барои як имтиёзи бадан такя кардану ба ҳамин чиз иктифо кардан ҳам чӣ тавре ки мо ишора кардем қаблан наметавонад ки ҳар як аз ин паҳлавононро ба таври кофӣ то анҷоми вақти асосӣ дилпурона корашонро идома бахшад. нерӯсанҷӣ акнун боз каме ҳам ҷолибтар хоҳад гузашт, чунки дар сурати имтиёз албатта ки яке аз ин варзишгарон дар ҳолате ки имтиёзе ба даст меоранд, рақиб ҳам албатта ки фаъол мегардад ва аз он натиҷаи ҳариф кӯшиш мекунад ки ҳадяқал ҷуброн кунад ва дар бештари ҳолат паҳлавононе ки тафаккури умуман фалсафаи хуби куштингириро доранд, аз ҳолатҳое ки ба миён меоянд дар аксуламалҳо, аз саросемагӣ ва умуман хатоиҳои ҳариф хуб кор мегиранду боз ҳам натиҷаи худро ба таври алоҳида беҳтар месозанд.
Qoim Shukronov инҷо акнун боз як амалкард инҷо наздик буд ки аз ҳалуки даруна кор бигирад ва сари зону нишастану партоф намудан акнун инҷо барои ӯ боз ҳам имтиёзи дуюми баданро меорад ва аз ин ҷиҳат техникаи баланд ва умуман малакаву маҳорати Qoim Shukronov ҳам хело баланд аст ва ҳамеша пайваста ӯ дар ҳоли ҳаракат аст ва баъри натиҷаи ниҳоӣ бисёр талошҳои назараси ӯро мо мебинем ва боз ҳам ба ин чиз иктифо намекунад ва баъри гӯштин гирифтан ва умуман кори худро дар вақти асосӣ анҷом додан рақобатпазирии худро давом мебахшад. ва акнун аз лиҳози огаҳиҳое ки довар нишон дод, ҳарду як огаҳӣ доранд ва як пойзании саривақтии Qoim Shukronov боз ҳам имтиёзи навбатии баданро ба ӯ меорад ки мебинем дар ин рақобат танҳо нерӯсанҷиро ӯ идора мекунад ва ҳар чизе ки барои ӯ пеш меояд дар дилхоҳ ҳолат, дар дилхоҳ ҷабҳа ва дар дилхоҳ усул мебинем ки малакаву маҳорати Qoim Shukronov чашмрас аст ва ин чиз воқеан ҳам ягон ҷои таърифи бештареро надорад ва ҳар кадоми мо мебинем ки ҳар чор имтиёзе ки ба даст омад ҳамааш аз як ҳолати ба ҳам монанд набуд ва аз пойзании саривақтӣ, сари зону нишастану партоф намудан ва умуман аксуламале ки пеш омад аз он ҳолатҳо тавонист ки имтиёзҳоро ба даст биёрад ва маълум мешавад ки аз тамоми усулҳову умуман ҳолатҳое ки дар риштаи гӯштингирӣ маҳз вуҷуд дорад, Qoim Shukronov таҷриба дорад ва хуб огаҳ аст. ҳоло бошад каме ҳам хастаҳолӣ ва умуман мондагӣ дар чеҳраи Qoim Shukronov ба чашм мерасад. Ин чизро ҳам бояд ишора кард, аммо бештар мехоҳад ки дигар қуввозмоиро зери назорат гирад ва танҳо интизор бимонаду аз ҳолатҳои пешомада кор бигирад ва мебинем ки дар аксуламал рақибиаш Немонов, паҳлавони бо яктаки сабз, бисёр хуб кор гирифт ва тавонист ки Qoim Shukronovро ҳатто ба ҳайрат биёрад. имтиёзи паҳлӯ ишора мешавад ва ҳамин тавр ҳам ҳаст. Воқеан ҳам аз ҳамон ҳолате ки пеш омад дар аксуламал паҳлавони бо яктаки сабз хуб кор гирифт, аммо акнун коро бошад Qoim Shukronov дар лаҳзаҳои бисёр ҳам наздик ҷуброн мекунад ва умуман намегузорад ки то анҷоми вақти асосӣ бартарии ҳарифаш сурат бигирад ва аз ин партофте ки ӯ анҷом дод имтиёзи ҳалол боргузорӣ гардид ва ҳамин тавр Qoim Shukronov ба даври дигар роҳ меёбад. як пойзании саривақтӣ ва имтиёзи паҳлӯи ӯ буд ки бале
ҷуфти навбати вазни 70 килограмм намояндаи шаҳри Душанбе бо яктаки сафед Алимардонзода Насриддин ва ҳарифи ӯ бошад намояндаи шаҳри ноҳияҳои тобеи Марказ Шоиф Сайриддин аст, ки ҳоло акнун рақобат ҷараён дорад. дар вазни 78 килограмм албатта ки рақобатҳо ва умуман паҳлавононам шумораашон кам нест ва умуман рақобатпазирӣ миёни ин вазн ҳам бисёр зиёд аст ва ҳоло ҳам мебинем дар ин рақобат ҳам ҳарду аз ин паҳлавонон аз худ то ин лаҳзаҳо хуб дарак медиҳанд. аввалин огаҳиро бошад инҷо довари марказ барои камфаолӣ ва намояндаи Душанбе Насриддин Алимардонзода нишон медиҳад. инҷо сари гиребон доштану аз бале инҷо бояд камарбандро хуб дарёфт кард ва мавқеиятро мустаҳкам кард то ин ки корро то ба хатти интиҳо ба таври шоиста бурда расонид. ва инҷо як пойзани саривақтии хуби Сайриддин Шоевро мо албатта ки мушоҳида кардем ва тавонист ки дар ин лаҳзаҳо имтиёзи ҳалолро ба даст биёраду ба даври дигар роҳ пайдо кунад. ҷуфти навбатии вазни то 78 килограмм инҷо намояндаи вилояти Суғд Сайфиддинзода бо яктаки сафед ва ҳарифи ӯ бошад Шерзод Эминов. рақобати ин ҷуфт акнун бисёр мебинем ки бо як техника ва умуман рақобатпазирии хуб ибтидо мегирад ва ҳарду бари мавқеият бисёр саросимаҳол инҷо талош мекунанд. акнун боз ҳам баҳри пайдо кардани мавқеият ва аз камарбанд инҷо хуб доштааст Шерзод Эминов ва танҳо бояд ки мавқеият дасти рости худро аз пушт хуб гузаронад то ин ки он чизеро ки мехоҳад онро дар амал татбиқ намояд ва ҳарифи ӯ бошад Сайфиддинзода дар ҳолати муҳофиза ва ё худ аз ҳолатҳое ки дифоӣ ҳастанд то ин лаҳза кори худашро ба хубӣ анҷом медиҳад.
инҷо аз минбари мухлисонам ишора мешавад ки он нафароне ки барои дастгирӣ ва ангеза бахшидан ба Сайфиддин ба инҷо омаданд ва умуман барои Шерзод Эминов низ дар алоҳидагӣ барои чӣ гуна гӯштин гирифтан барои маслиҳатҳо дода мешавад. акнун то чӣ андоза метавонад ки ин чиз барои ӯ таъсир расонад ва барои кори беҳтари ӯ дар алоҳидагӣ албатта ки нақш дошта бошад, онро дар идома мо хоҳем дид. ва мебинем инҷо акнун бо сари зону нишастану аз болои киф партоф намудан тавонист ки Шерзод Эминов кори худро ба хубӣ анҷом диҳад, аммо довари марказ ҳоло инҷо мебинем чизе ба ӯ гузорӣ намекунад ва такя мекунад ба доварони пушти варбуда. албатта ки онҷо имтиёз буд, аммо барои имтиёзи комилӣ ва умуман барои имтиёзи ҳалол баҳогузорӣ кардан қарори ниҳоиро ба довароне ки дар пушти вар ҳастанд ба онҳо вогузор кард ва такрори ҳолатро мебинем инҷо. ҳарду шонаи ҳарифаш Сайфиддинзода албатта ки ҳаст, аммо боз довароне ки дар наворҳои сусткардашударо мебинанд, онҳо боз хубтару беҳтар медонанд. ва ҳамин тавр ҳам шуд. Шерзод Эминов дар ин рақобат дар баробари Сайфиддинзода дастболо гардиду ба даври баъдӣ роҳ ёфт. акнун Шоҳҷаҳон Воҳидов бо яктаки сафед намояндаи дастаи рашт ва ҳарифи ӯ бошад бо яктаки сабз паҳлавони номвари вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Субҳиддин Халилзода, нафаре ки ин чеҳра албатта ки дар баробари дигар нафарони шоёни риштаи гӯштингирӣ корашон дар алоҳидагӣ қобили тавсиф аст. Субҳиддин Халилзода аз он зумра гӯштингироне аст ки аз малакаву маҳорат ва умуман кори худаш чандин маротиба дар сабқатҳои умуман чемпионатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба хубӣ огаҳӣ додааст ва мебинем дар ин рақобат ҳам аз маҳорату малакаи худ инҷо нишон медиҳад ва аввалин имтиёзи паҳлӯро аз он амалкарде ки ӯ анҷом дод ба даст меорад. ва акнун кораш дар ибтидо хуб аст ва барои ҳифз кардани ин имтиёз ва корро ҷоноктар намудан боз ҳам масъулияти беҳтарро тақозо мекунад ва набояд ба як имтиёзи паҳлӯ иктифо намояд. ва рақиб ҳам ин чизро хуб пайхас кардааст ва хуб ҳам медонад ки дар баробари Субҳиддин Халилзода бояд чӣ гуна гӯштин гирад. огаҳии аввалин дар ин қуввозмоӣ он ҳам ба Шоҳҷаҳон Воидов нишон дода мешавад ва бояд ки фишор ва умуман каме фаъол шудани Шоҳҷаҳон Воидовро мо бубинем, чунки аз лиҳози имтиёзҳое ки то ин вақт албатта ки ба мо маълум гашт хафо мондааст ва кори худро бояд ки беҳтар созад. воқеан ҳам таи солҳои охир намуди
гӯштингирӣ ки баъд аз соли 2022 ҷаҳонӣ гашт ва умуман байналмилалӣ гашт, як қатор аз дастовардҳо ва умуман худи ҷаҳонӣ гаштани гӯштингирӣ дар замони соҳиби истиқлолии кишвар аз зумраи он дастовардҳои пуршарафу пурифтихори мост ки дар намуди маҳз дар самти варзиш аз ҳама дастоварди пурарзишу пурифтихори мост ки бевосита саҳми назараси пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ин ҷода бисёр ҳам ба таври алоҳида бисёр аст. Ва акнун дар ин раванд ҳам дидем ки Супидин Халилзода маротибаи дуюм ҳарифро ғофилгир карду натиҷаи шоистаро дар вақти асосӣ ба даст овард ва аз ин пойзании саривақтӣ ки дошт имтиёзи ҳалолро ба даст оварду роҳашро ба даври баъдӣ ҳамвор намуд. аввалин рақобати даври чорякниҳоии вазни то 78 килограмм акнун ибтидо мегирад ки ин ҷо ду тан аз паҳлавонони шӯҳратёри кишвар Муҳаммадшариф Наҷмиддинов бо яктаки сафед ва ҳарифи ӯ бошад намояндаи хатлон Анушервон Мизробзода ва шумор меравад ки ҳарду акнун баҳри касби имтиёз кори худро ҷонок менамоянд ва мебинем ки дар талоши ба даст овардани имтиёз ҳарду то ин ҳангом бисёр ба таври арзанда рақобатро идома мебахшанд ва ҳоло мебинем яктарафа куштин гирифтани ҳарду ҳам ба назар мерасад. пеш аз ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёфтан албатта ки мо шоҳид будем Муҳаммадшариф Наҷмиддинов дар аввалин рақобати худ дар баробари Умедҷон Азиззода намояндаи Рашт дастболо гардид ва баъдан дар рақобати дигар намояндаи Душанбе 1 Дилшод Мисоқовро аз садди роҳ бардошт ва акнун дар муқобили Анушервон Мизробзода қарор гирифтааст. Анушервон бошад нафаре ки ҳоло мебинем дар ин ҷо акнун натавонист аз ин ҳолат худро раҳо бахшад ва Муҳаммадшариф Наҷмиддинов аз ин партов тавонист ки аввалин имтиёзи паҳлӯро соҳиб гардад ва довари марказ бошад баъд аз нишон додани имтиёзи паҳлӯ ва мебинем ки ишора ба вар мекунад ки ин ҳолатро дубора доварони пушти вар буда дида бароянду хулосаи ниҳоиро барорад. чизе ки мехостам ишора намоям Мизробзода Анушервон дар рақобати аввали худ дар баробари Убайдулло Қурбонов намояндаи вилояти Суғ дастболо гардид ва манзарат ин дар рақобати дуюм буд ки дар муқобили ин паҳлавон дастболо гардида буд ва дар нерӯсанҷии аввал
Парвид Самадзодаро аз садди роҳ бардошта буд. интизор мемонем ки хулосаи ниҳоии довар чӣ мешавад. Бале, имтиёзи паҳлӯ бекор мегардад ва акнун имтиёзи ҳалол он партофт баҳогузорӣ мегардад ва бо ҳамин тартиб Муҳаммадшариф Наҷмиддинов роҳи худро ба даври нимниҳоӣ озод менамояд. акнун рафта рақобатҳо хубтару диданитар хоҳад шуд ва нафарони арзанда шоистатар дар баробари ва ман дар муқобили ҳам қарор хоҳанд гирифт. рақобати навбатии вазни то 78 килограмм даври чорякниҳоӣ аст ки инҷо Наврӯзи Каримзод бо яктаки сабз ва ҳарифи ӯ бошад Суҳроб Камолов аст ки чӣ тавре ки мо пештар ишора карда будем, Суҳроб Камолов ҳоло паҳлавони ҷавон аст ва аз ӯ умедвориҳои зиёд аст ки дар оянда метавонад ки дар рақобатҳои сатҳи байналмилалӣ ному нанг ва умуман шарафу парчами кишварро баланд бардорад. инҷо сари остин медорад Суҳроб Камолов ва дар ҳолати дифоъ ҳам дидем ки Наврӯзи Каримзод аз ин ҳолат хуб раҳо ёфт. ҳар ду саросима нестанд то ин вақт ва акнун бештар тамаркуз мекунанд, мавқеият меҷӯянд. пеш аз ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёфтан, албатта ки Наврӯзи Каримзод дар рақобати аввали худ тавонист ки намояндаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Салман Раҳматхудоевро дучори нокомӣ кунад ва дар даври баъдӣ бошад намояндаи дастаи рашт Раббони Эмомовро аз садди роҳ бардошта буд. ва акнун Суҳроб Камолов бошад нафари ҷавону умедбахш дар рақобати аввал намояндаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ Сайраҳмон Қодировро аз садди роҳ берун кард ва дар рақобати дуюми худ тавонист ки Иброҳим Сайдакбаровро дучори нокомӣ кунад. аввалин имтиёзи баданро инҷо Наврӯзи Каримзод ба даст меорад. албатта то даври чорякниҳоӣ роҳ ёфтани Суҳроб Камолов ҳам дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон миёни калонсолон ҳам ин дастоварди бад нест барои ӯ ва дар баробари чунин нафарони пуртаҷриба ва нафарони шоёни риштаи гӯштингирӣ рақобат намудан ва ба таври арзанда худро нишон додан ҳам ин метавонад ки барои ӯ як гоми бузургеро пеш орад ва
дар оянда кори худро беҳтару хубтар созад ва дар натиҷаҳои инфиродии худ чӣ дар мусобиқаҳои дохилӣ ва умуман чӣ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ба таври арзанда аз худ огаҳӣ диҳад. зиёда аз 1 дақиқа боқӣ мондааст то анҷоми вақти асосӣ. Акнун бо як имтиёзи бадан Наврӯзи Каримзод дар ин ҷо пештоз аст. аммо дар ин баробар бояд ки Суҳроб Камолов ҳам кори худро дар алоҳидагӣ хубтару беҳтар кунад ва мебинем ки талошҳои ӯ ҳаст, пештозии ӯ аст ва умуман фаъолии ӯ дида мешавад. довар бошад боз ҳам ишора мекунад ки гӯштин гиред. маълум мешавад ки ҳарду аз ин паҳлавонон хастаҳол ҳам гаштанд ва наметавонанд ки бо техника ва умуман бо фаъолии бештар корро анҷом бахшанд. Наврӯзи Каримзодам албатта ки дар клуби варзишии Парвиз Собиров онҷо ҳатто шогирдони зиёдро ӯ ба камол мерасонад. ман зери мураббигии ин нафар чандин чеҳраҳои ҷавон умуман наврасони умедбахшам албатта ки дида мешаванд ва дар ин баробар худ ҳам ҳоло ҳам аз касбияту малака ва умуман аз таҷрибаи доштаи худ дар рақобатҳои чӣ дохилӣ ва чӣ берун аз кишвар ба хубӣ огаҳӣ медиҳад ва албатта дар ҳама толорҳои варзишӣ будани чунин нафарони пуристеъдод, нафарони таҷрибадор барои барои наврасон метавонад ки таъсири амиқи худро дошта бошад ва таҷрибаи чунин бузургсолон ва умуман таҷрибаи чунин аз варзишгарон барои ҳар як варзишгари наврас метавонад ки кори онҳоро хубтару беҳтар созанд, чунки онҳо аз ҳама он табақаҳову ҳамаи он зинаҳо гузаштанд ва ба хубӣ огаҳ ҳастанд. метавонад ки рӯҳия ва умуман кори наврасонро дар ин замина беҳтар созанд. ҳарчанд ки огаҳии аввал ба Наврӯзи Каримзодам онҷо ишораи довар буд, нишон дода шуд, аммо ҳамин як имтиёзи бадане ки ӯ дар вақти асосӣ ба даст оварда буд дар баробари Суҳроб Камолов, бо ҳамин тартиб Наврӯзи Каримзод дар ин рақобат дастболо мегардад ва ба даври баъдӣ, аниқтараш ба даври нимниҳоӣ роҳи худро озод менамояд ки он ҷо Муҳаммадшариф Наҷмиддинов Наврӯзи Каримзодро интизор аст. албатта ки рақобати бисёр диданӣ бо иштироки ҳарду аз ин паҳлавонони номвари кишвар моро интизор хоҳад буд. аз назди оинаи нилгуни худ дур нашавед, ҳамеша бо варзиш бимонед. чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингириро тамошо намоед ва аз лаҳзаҳои беҳтарини ин чемпионат огаҳӣ пайдо кунеду лаззат баред. ҷуфти навбатии марҳилаи ё даври чорякниҳоӣ бо яктаки сафед Қоим Шукронов намояндаи шаҳри Душанбе ва ҳарифи ӯ бошад намояндаи ин ҳам аз дастаи Душанбе ду аст, Насриддин Алимардонзода. ду нафаре ки як дастаро муаррифӣ менамоянд, акнун дар баробари ҳам дар муқобили ҳам қарор гирифтанд ва то ин марҳила кори ҳарду аз ин паҳлавонон хуб буд, назаррас буд ва чашмрас ҳам буд.
ун сари зону нишастан ва партоф намудани Хоим Шукронов ба ин оварда мерасонад ки аввалин имтиёзи паҳлӯ баҳогузорӣ гардад ва воқеан ҳам он шаклу услубе ки дар рақобатҳои пештараш чашмрас буд ва ҳамеша ва мебинем ки боз ҳам наворҳои такрорӣ ин чизро ба таври рӯшан пешниҳоди мо мекунад ки кори хуби Хоим Шукронов албатта ки қобили зикр аст. пеш аз ин ки ба даври чорякниҳоӣ роҳи худро пайдо намояд, кӯ шояд Хоим Шукронов Шаҳриёр Акрамзодаро дар рақобати аввал шикаст дода буд ва дар қувозмоии навбатии худ тавонист ки асади роҳ Абубакр Немоновро берун созад. ҳамин тавр баъд аз дидану аз назар гузаронидани он ҳолат ҳамон имтиёзи паҳлӯ албатта ҳеҷ тағйире намеёбад. Воқеан ҳам он имтиёзи паҳлӯ буд ва ин ҷои ягон шаку шубҳае нест. акнун идомаи нерӯсанҷӣ боз ҳам шиддаташ дигар хел мешавад, пуршиддаттар мегардад ва бояд ҳам фишори зиёди Сайриддин Шоевро мо бибинем, чунки аз лиҳози он холҳое ки то ин вақт ҳаст ӯ қафо мондааст ва партофтои пайҳами ӯро мо интизор мемонем. аммо дар баробари зиёд фишор овардану фаъол гаштан ва умуман ба саростемагӣ рӯ додан метавонад ки барои рақиб ҳам чандин унсурҳои алоҳидаро пеш оварад ки ҳар кадом аз он ҳолатҳое ки пеш меояд барои худи Хоим Шукронов ҳам хуб аст, чунки дар ҳолати саросемаҳол ва умуман саросемагӣ ҳолатҳои зиёди хуб пеш меояд ки аз он ҳолат агар паҳлавони таҷрибадидаву огаҳдошта истифода барад, метавонад ки самараашро дар зудтарин фурсатҳо бубинад ва мебинем ки боз ҳам танҳо ба як шева такя намекунад Хоим Шукронов. дар рақобати охири худ ки чӣ тавре мо он ҷо ишора карда будем, Хоим Шукронов дар баробари Насриддин Алимардонзода бо 4 бадан ва баъдан имтиёзи ҳаллуро ба даст овард. ҳамеша аз умуман унсурҳо ва умуман услубҳову тарзҳои алоҳидаи куштингирӣ натиҷаро ба даст овард. сараввал пойзанӣ анҷом дод ки имтиёзи баданро соҳиб гашт. баъдан як аксуламал сари зону нишастану аз болои шона партоф намудан ва ин чизҳое буданд ки воқеан аз ҳунару малакаи ин
ашро ба даври чорякниҳоӣ ҳамвор намуд. сайриддин шоев бошад намояндаи шаҳри ноҳияи тобеи марказ дар рақобати аввали худ илҳомиддин ҷабборовро аз садди роҳ бардошта буд ва дар рақобати дигар бошад намояндаи шаҳри душанбе насриддин алимардонзодаро мувоҷиҳаи шикаст карда буд. акнун 2 сония мондааст ки дар ин 2 сония албатта ки кореро анҷом додан ғайриимкон мегардад ва бо ҳамин як имтиёзи паҳлӯе ки қоим шукронов ба даст оварда буд, ҳамин тавр бо ҳамин роҳи худро ба даври нимниҳоӣ ҳамвор менамояд. интизор мемонад қоим шукронов дар даври нимниҳоӣ ҷуфти охирини даври чорякниҳоӣ ки ҳоло албатта ки рӯи гиле мебароянд, ғолиби ин ҷуфт дар муқобили қоим шукронов рақобат хоҳанд кард. акнун ҷуфти навбатии даври чорякниҳоӣ вазни 78 килограмм ҳам шурӯъ мегардад. шерзод эминов дар баробари субҳиддин халилзода. субҳиддин халилзода читавре ки мо шоҳид гаштем дар рақобати охири худ тавонист ки бисёр ҳатто осон ҳам ғолибиятро касб намояду ба даври чорякниҳоӣ роҳи худро озод намояд. ва акнун дар баробари ӯ шерзод эминов чеҳраи номвари кишвар қарор дорад ки ин рақобат барои ҳарду аз ин паҳлавонон албатта ки мушкилиҳои худро дорад, аз якдигар ба хубӣ огаҳ ҳастанд. ҳарду аз ин ҷудокорон узр мепурсам, ҳарду аз ин гӯштингирон аввалин огаҳӣ ба шерзод эминов намояндаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ки ҳоло бо яктаки сафед дар ин рақобат қуввозмоӣ намуда истодааст. субҳиддин халилзода намояндаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон чеҳраи бисёр номвари кишвар ва нафари шинохта. албатта мо дар рақобатҳои пештар ишора карда будем аз малакаву маҳорати ин паҳлавони сарбаланди ва умуман аз диёри қуллаҳои баланди помир ки ҳоло дар ин ҷо майдондорӣ намуда истодааст. ва ин ҷо як нишастану сари зону ва партоф намудани шерзод эминовро мо ҳам дидем ки албатта субҳиддин халилзодаро каме ҳам бошад чашмонашро боз мекунад, чунки акнун дар ин миён барои ӯ хавфу хафтар бештар мегардад ва бояд ки ҳушёру зирак бошад ва нагузорад ки дар чунин ҳолатҳо ба сарлангорӣ роҳ диҳад. вақт зиёд аст, бештар аз 2 дақиқа. албатта ки ҳоло то анҷоми вақти асосӣ боқӣ мондааст ва ҳарду аз ин паҳлавонон, аз ин гӯштингирон то ба ин ҳонгом
ба саросимагӣ ҳам роҳ набояд дод. ва аз он огаҳӣ ва танбеҳе ки ба Шерзод Эминов довари марказ нишон додааст, метавонад ки кори Субҳиддин Халилзодаро осонтар намояд. ҳамин тавр довари марказ доварони канориро ба назди худ мехонад ва акнун барои натиҷаи ниҳоӣ ва хулосаи ниҳоии ин ҷуфт қарореро машварат хоҳанд кард ки мо мунтазир мемонем. ишора мешавад ки гирет қувозмоӣ идома меёбад. ҳамин тавр рақобати ин ҷуфт ки аз ибтидо албатта бо фаъолӣ ва пештозии хуби Субҳиддин Халилзода буд ва ба ин оварда мерасонад ки акнун дар ин навбат ки муҷозотҳои пайҳами Шерзод Эминов аз ҷониби довари марказ бовгузорӣ шуд ва дар ин рақобат Субҳиддин Халилзода дастболо мегардад. ин ҳама ангезаву шӯру шавқ албатта ки дар гилеми дигар барои он партофте ки анҷом ёфт барои он аст. албатта як партофти бисёр шоиставу арзандаеро мо шоҳид гаштем. аввалин рақобати вазни ба изофаи 95 килограмм ҷо албатта ки оғоз мегардад. Шарифҷон Назриев бо яктаки сафед ва ҳариф ю бошад Халилов Пирмаҳмад. аз ҳунару маҳорати хуби Шарифҷон Назриев албатта ки мо маълумоти мукаммале дорем ва ин чеҳра ки дар риштаи гӯштингирӣ таи солҳои зиёд аст албатта ва мебинем аз ба осонӣ дар рақобати ин вазн дар оғози нерӯсанҷӣ бо як ҳаллуки беруна дастболо мегардаду ба даври баъдӣ роҳи худро ҳамвор менамояд.
дар вазни ба изофаи 95 килограмм албатта ки бештари аз он паҳлавонон дар даври аввал озод ҳастанд ва ин ҷуфте ки ҳоло қуввоозмоиаш анҷом ёфт, албатта ки як ҷуфти дигаре аст дар даври аввал муқобили ҳам қарор мегиранд. ин Шакармамад Мирмаҳмадов ва Муҳаммад Қурбонзода аст ки аз ду ҷуфти асосӣ дар даври аввал албатта ки рақибони худро доранд ва дигар аз паҳлавонон ба куллӣ аз даври аввал озоданд ва дар даври дуюм қуввоозмоиро идома мебахшанд. рафта рафта албатта ки мебинем мухлисонам барои дидану аз наздик тамошо кардани рақобатҳои махсусан даврҳои ниҳоӣ, нимниҳоӣ ба ин ҷо ташриф меоранд ва ҳар кадом аз ин мухлисон барои дастгирию ташвиқ барои паҳлавонон ва умуман барои нафароне ки онҳоро ҳамеша дар мусобиқаҳо дар пушташон ҳастанду ангеза медиҳанд ба ин ҷо ташриф оварданд. чӣ тавре ки ишора кардем, Шакармамад Мирмаҳмадов чеҳраи шоистаи риштаи гӯштингирӣ, нафаре ки ҳамеша дар майдонҳои ин навъи миллӣ мо аз малакаву маҳорати худ ба хубӣ моро чандин маротиба воқиф намудааст ва қаҳрамони ҷаҳон дар риштаи гӯштингирӣ. ҳоло мебинем ки дар аввалин қуввоозмоии худ дар муқобили Муҳаммад Қурбонзода чӣ гуна натиҷаро ба қайд мегирад. албатта ки мебинем бисёр ҳам ангезаи зиёдро ба худ дорад Шакармамад Мирмаҳмадов. дар чемпионати охир соли 2025 ки шуда гузашта буд, дар ин вазн мо дар даври ниҳоӣ қуввоозмоии бисёр диданӣ ва бисёр ҳам тамошобобро дида будем ки Шарифҷон Назриев дар муқобили Шакармамад Мирмаҳмадов қарор гирифта буданд ва дар он қуввоозмоӣ тавонист ки Шарифҷон Назриев бо як партофти бисёр саривақтии ҳалол, шӯру шавқ ва умуман мухлисони ки маҳз дар ҳамин толор шуда гузашта буд, ангезаашонро зиёд намоянду он охирин рақобате буд ки дар ҳамон вақт шуда гузашта буд ва бо ҳамон чемпионати соли 2025 интиҳо ёфта буд ки воқеан ҳам рақобати бисёр диданӣ бо иштироки ин ду паҳлавони номвари кишвар сурат гирифта буд ки албатта ҳамеша ба ҳам омадани Шакармамад Мирмаҳмадов ва Шарифҷон Назриев барои дилхоҳ нафарони дӯстдори ин риштаи гӯштингирӣ воқеан ҳам зиёд аст ва тамошобоб мегардад қуввоозмоии ҳар дуи ин паҳлавон. ин ҷо сари гиребон хуб доштааст ва аз пушти гиребон ҳам мебинем ки Шакармамад Мирмаҳмадов ҳарифро мехост партоф намояд, аммо аз сабаби доштану ягон амалкардеро анҷом надодан довар маҷбур шуд ки рақобатро боз дорад ва аз ибтидо боз ҳам ҳарду аз ин паҳлавонон
куштини худро идома бахшанд. Як пойзани саривақтӣ ва мебинем ки акнун Шакармамад Мирмамадов тавонист ки дар ин ҷо аввалин имтиёзро ба даст биёрад ва инам имтиёзи паҳлӯ воҳгузорӣ мегардад ва наздик буд ки каме аз ин ҳолат агар ба таври алоҳида ба таври касбитар анҷом меёфт он ҷо ҳам имтиёзи ҳалол мешуд, аммо аз ҳалоки беруна дар ин амалкарди чанд сония баъдӣ ки боз ҳам Шакармамад Мирмамадов тавонист анҷом диҳад, акнун ин имтиёзи ҳалол аст ва тавонист ки дар рақобати аввали худ Шакармамад Мирмамадов дастболо гардаду ба даври дуюм роҳи худро озод намояд. Умар Муносибов бо яктаки сафед акнун боз ҷуфти навбатӣ вазни ба изофаи 95 килограмм ва рақиби ӯ бошад Саидмумин Шомамадов, намояндаи шаҳри Душанбе, ки ҳоло акнун ҳарду аз ин сангинвазнҳо ибтидои корро мебинем ки бо чӣ анҷом медиҳанд ва ҳарду акнун ин ҷо бо як шаклу услуб ҳамдигарро доштанд ва дар ин ҷо мебинем ки ба риски калон ҳарду аз ин паҳлавонон роҳ надоданд ва дар чунин мавридҳо вақте ки аз камари ҳамдигар паҳлавонон медоранд, танҳо он нафаре ғолиб меояд ки ҳамон шеваву услуб ва ба таври алоҳида ва касбӣ доштанро аз ибтидо хуб гузашт ва тавонист ки ҳамон вазъиятро ба таври алоҳидагӣ ба сидуи худ ба бор биёрад. боз ҳам ҳамон ҳолате ки пештар ба вуқӯъ омада буд ва мебинем ки ин маротиба ҳарду аз ин паҳлавонон ба чӣ анҷом медиҳанд ин ҳолати ба амаломадаро ва чизе нест. Довар ҳам ин ҷо аввалин огаҳиро ба Саидмумин Маҳмадов нишон медиҳад ва боз ҳамон шевае ки аз ибтидо пешниҳоди мо буду ҳамеша мо онро мушоҳида мекардем. Ба ин шакл гӯштин гирифтан ва акнун дар аксуламал тавонист ки ин ҷо Умар Муносибов аз ин вазъияти муносиб бисёр хуб кор бигирад ки имтиёзи аввалини баданро ҳам ба даст овард ва акнун довари марказ бошад ба вар муроҷиат мекунад ки ин ҳолатро ба таври алоҳида бубинанду хулосаи ниҳоии худро барорад ва акнун ҳамон имтиёзи бадан боқӣ мемонад, ягон имтиёзи дигар нест ва танбеҳе ки довари марказ ба Саидмумин Шомамадов нишон дод ва кори ин паҳлавонро акнун мураккабтар мекунад ва новбаста аз ин боз аз лиҳози имтиёзҳо ҳам қафо мондааст. мебинем ки ин ҷо ҳарду паҳлавононам баҳри касбияти имтиёз дар талошанд ва бештар ин ҷо Саидмумин Шомамадов мехоҳад ки аз худ фаъолӣ бештарро нишон диҳад, аммо дар баробари ин Саидмумин
умар муносибов ҳам хуб огаҳ аст, медонад аз услубу шакли куштингирии ҳариф ва ӯ саросима нест. Танҳо интизор аст ки ягон мавқеияти хубе албатта пеш ояд ва аз он чиз истифода барад. инҷо фишори бештари Саидмуъмин Шоҳмаҳмадов барои берун кардан аз гилеми асосӣ аст ки то ин лаҳзаҳо муваффақ намешавад. албатта миёни сангинвазнҳо бо партофтҳое ки сари шона асту ва умуман партофтҳое ки бештар диданӣ аст, бисёр нодиру камёфт аст. аммо гоҳе мешавад ки як амалкарду як партофтеро мо мебинем ки воқеан ҳам тавсифи алоҳидаи худро пайдо мекунад. як дақиқа бештар ҳоло вақт ҳаст барои анҷоми вақти асосӣ ва инҷо довар бошад рақобатро боз медорад. ишора мекунад ки умар муносибов яктаки худро ба тартиби дуруст шакл бидиҳад. барои камфаъолии умар муносибов довар маҷбур мешавад ки ба ӯ огоҳии аввалро нишон диҳад ва аз рӯи огоҳиҳо бошад ҳарду баробаранд ва дар ин лаҳзаҳо бояд ки умар муносибов танҳо назоратро бештар кунад, қуввозмоиро зери назорати худ гирад, идора кунаду ҳамин як имтиёзи бадане ки ӯ ба даст оварда буд барояш албатта ки басанда аст ки дар ин рақобат дастболо гардад. аммо набояд камфаъол гардад, чунки дар сурати камфаъолӣ ва умуман форихболӣ метавонад ки огаҳӣ ӯро дучори нокомӣ кунад. албатта огоҳӣ ва тандеҳҳои пайҳам. аммо фикр мекунам тамом вақтам ба анҷом расид. дар ин рақобат бо ҳамин тартиб умар муносибов дар баробари Саидмуъмин Шоҳмаҳмадов дастболо мегардаду ба даври дигар роҳ меёбад.
акнун ҷуфти навбатӣ вазни ба изофаи 95 килограмм инҷо рӯи экранҳои мост. Дадахон Қурбоналиев бо яктаки сафед, чеҳраи шинохтаи кишвар, нафари албатта ки солҳои тӯлонӣ аст ки дар рақобатҳои дохилӣ аз худ малакаву маҳоратҳои шоистаро нишон медиҳад. Ва ҳарифи ӯ бошад Шоҳмардон Салимбеков бо яктаки сабз, намояндаи Душанбеи 1. аз ҳунару малака ва маҳорати хуби Дадахон Қурбоналиев мо хуб огаҳ ҳастем ки новобаста аз он ки албатта синни бузург дорад, аммо то кунун масалан дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар риштаи куштигирӣ ҳама сола баромад мекунад ва ҳамеша дар майдонҳо ва умуман он ҷашнвораҳое ки ба муносибати идҳои гуногун албатта баргузор мешаванд мусобиқаҳо, дар он ҷо ҳам ба таври шоиста худро аз малакаву маҳораташ огаҳӣ медиҳад. ва ин ҷо сари остинро мехоҳад Дадахон Қурбоналиев хуб пайдо кунад, мавқеиятро беҳтар созад, то ин ки партофро дар амал ба соди худ хуб татбиқ намояд. аммо то ин лаҳза мебинем ки ҳоло мавқеияте ки худ мехоҳад онро пайдо карда наметавонад ва ҳариф бошад аз шаклу услуби Дадахон ба хубӣ огаҳ аст ва мебинем ки бештар дар ҳолати дифоъ қарор мегирад ва намегузорад ки Дадахон Қурбоналиев он чизе ки мехоҳад онро анҷом диҳад. бале, инҷо бештар Дадахон Қурбоналиев паҳлавони бо яктаки сафед мехоҳад ки худро наздиктар кунад, аммо ҳариф бошад баръакс, худро дуртар нигоҳ медорад, чунки дар сурати наздик шудан бо ин паҳлавони бо яктаки сафед албатта ки хатару таҳдидҳо зиёд мегардад. ва ҳар лаҳза аз он таҷрибае ки ин чеҳра дорад метавонад ки дар дилхоҳ ҳолат ҳарифро ғофилгир намояд. мо пойзании ҳардуро мебинем, аммо то ин лаҳзаҳо ҳамон яктарафа гӯштин гирифтану ба як сабку услуб ва шева рақобат намудан то ин лаҳзаҳо барои ҳеҷ кадом аз ин гӯштингирон, ин паҳлавонон чизеро пеш намеорад. ҳоло довар ҳам албатта барои ҳарду аниқтараш на огаҳӣ, на танбеҳро баҳогузорӣ намекунад. дар чунин вазн албатта ки техникаи баланд ин қариб ки номумкин аст ва ҳамеша мо шоҳиди он ҳастем ки танҳо дар сурати он нафаре ки таҷрибаву малакаву маҳорат ва қувваи физикияш хубтар аст, чашмназарас аст, ҳамонҳо метавонанд ки дастболо гарданд. огаҳии аввал ба Шоҳмардон Салимбеков нишон дода мешавад. акнун вақти асосӣ ҳам рафта рафта кам мешавад ва то анҷоми он камтар аз 1 дақиқа боқӣ мондааст ки ҳоло ягон имтиёзи арзандаро мо шоҳид намегардем. барои нодуруст доштан аз сари остин инҷо ишора мекунад довари марказ ва танбеҳро ба Шоҳмардон Салимбеков нишон медиҳад. албатта риштаи гӯштингирӣ ҳам дар баробари дигар намудҳои гӯштин чӣ ҷудо масалан аз ин ҳолатҳо кам нест ва ҳамеша ҳама он унсурҳо ва ҳамаи он шаклҳо
ва ҳолатҳое ки пеш меоянд дар алоҳидагӣ онҳо аз диди доварон дур намемонанд ва ҳамеша чизе ки аз рӯи низомнома ҳаст, аз рӯи кори доварон ҳаст, он чиз дар амал татбиқ мегардад. яке аз он чизҳое ки аз сари гиребон нодуруст доштану ба ин оварда мерасонад ки албатта ки шидо ва огаҳӣ нишон дода шавад. акнун дар ин рақобат ҳам ба он сабабе ки мо ҳам шоҳид будем, гӯшти нагирифтани ҳарифи Дадахон ба он оварда расонид ки дар ин рақобат Дадахон Қурбоналиев паҳлавони номвари кишвар дастболо гардад. ҳамин тавр дӯстони азиз, алоқамандони гӯштингирӣ ва он шахсоне ки то ин лаҳзаҳо бо мо буданд ва чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингириро тамошо кардем. албатта идома меёбад рақобатҳо ва давоми рақобатҳоро бошад ҳамкори мо Сорбон Амонлозода ба шумо тавзеҳ хоҳад дод. то ин вақт ман будам Шореҳ Мирзозода Ғолибшоҳ. албатта ки рақобатҳои баъдиро ҳам таваҷҷӯҳ кунед. хайр. боз ҳам салом арз менамоем ба шумо дӯстдорон ва дилбохтагони гӯштингирӣ. гузориши мустақими мо аз ҷараёни рақобатҳои рӯзи дуюми чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ миёни калонсолон дар соли 2026 манзури шумо мегардад, ҷое ки рақобатҳои сангинвазнҳо ба изофаи 95 килограмм ҷараён дорад ва ғазалшоҳи Давлатшоҳ бо Ҳусейнов Фарзиншоҳ рақобатро барои роҳ ёфтан ба марҳилаҳои баъдӣ оғоз намуданд. ҳарду аз лаҳзаҳои аввал кӯшиш карда истоданд ки ҳунару маҳорати олӣ нишон бидиҳанд. албатта ғазалшоҳи Давлатшоҳ як тан аз чеҳраҳои муваффақе ба ҳисоб меравад ки дар майдонҳои гӯштингирӣ бештар мо ҳунарнамоии ин чеҳраро дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз бисёртар мушоҳида мекунем ва ин навбат акнун мехоҳад ки миёни беҳтаринҳои сангинвазн. инҷо ҳам як ҳаракати олӣ аз ҷониби ғазалшоҳи Давлатшоҳ рақибро душона замин меорад ва дар фурсати хело ҳам кӯтоҳ тавонист ки ғолибиятро ба даст биёрад. воқеан ҳам ҳунарнамои олӣ ин паҳлавонро мо боло ҳам васф карда истода будем ки чӣ гуна маҳорат дорад ва инро ҳам аз гуфтаҳои мо бори дигар ба қавле исбот кард гуфтаҳои моро ва инҷо ҳам як ҳаракат ё амалкарди олӣ аз ҷониби ӯ буд. ҳангоми кӯшишҳо пойро бисёр ҳам ба маврид истифода кард ва тавонист ки рақибро душона замин биёрад. ҷуфти навбатӣ акнун рӯи гилем мебароянд. Шарифҷон Назриев қаҳрамони Тоҷикистон дар соли 2025 оид ба гӯштингирӣ дар соли 2025 ин навбат акнун мехоҳад аз он пирӯзие ки соли қаблӣ дар ан ҳамин толор дошт боз ҳам аз дастовардаш аз ғалабааш дифоъ кунад. кӯшишҳо дар муқобили Нормуминов Хуршедбек имтиёзи паҳлӯ мегирад ва аз лаҳзаҳои аввал пешсаф мешавад. боз ҳам наздик мешаванд, кӯшишҳо идома меёбад ва дар ин вазн миёни сангинвазнҳо беҳтарин паҳлавонони кишвар аз ҳама манотиқи ҷумҳурӣ ҷамъ омаданд. аз он ҷумла Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов, Дадахон Қурбоналиев, ғазалшоҳи Давлатшоҳ ки баҳри мақомҳои ифтихорӣ талош мекунанд. ҳар нафаре ки дар ин мусобиқа метавонад ғолибиятро ба даст биёрад. боз ҳам як кӯшиши дигар аз ҷониби Назриев ки доварин рақобат азизи Бахтиёр
паҳлӯи дуюмро баҳогузорӣ кард ва ҳамин тавр бо 2 имтиёзи паҳлӯ ба ҳалол баробар мешаваду Шариф Назриев ба даври баъдӣ роҳ меёбад. боз ҳам дар наворҳои такрорӣ ин ҳолатро мо мушоҳида мекунем ки чӣ гуна Назриев дар 2 ҳаракати анҷом додааш имтиёзи паҳлӯро ба даст овард ва бо имтиёзи комили ҳалол пирӯз шуду ба даври баъдӣ рафт. ҳамакнун ҷуфти навбатӣ рӯи гиле мебароянд. Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов қаҳрамони ҷаҳони куштингирӣ дар соли 2024 қувозмоиро дар муқобили Ҷабборзода Умедҷон паҳлавон аз дастаи вилояти Суғд оғоз мекунад. даври аввал Умедҷон озод буд ва Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов Муҳаммад Қурбонзодаро ноком кард ва акнун барои музаффарияти дуюмаш дар ин мусобиқа кӯшишҳоро оғоз кард. мавқеят барои Мирмаҳмадов бисёр ҳам хуб аст. ва инҷо кӯшишҳо ҳам аз ҷониби ӯ аз камарбанди рақиб бисёр ба маврид дошту ҳалоки берунаро сари вақтӣ ва бисёр ҳам зебо истифода кард. ҳамин тавр Мирмаҳмадов ба осонӣ рақиби дуюмашро ҳам шикаст дод ва акнун ба даври баъдӣ роҳи худро ҳамвор мекунад. ба даври дуюм меравад. соли гузашта дар чемпионати Тоҷикистон Мирмаҳмадов ба гирифтани нишони нуқра даст ёфт ва акнун мехоҳад ки имсол нуқраро ба тилло иваз кунад. инро акнун майдон нишон медиҳад ва ҳунарнамоии имрӯзаи Мирмаҳмадов. дар наворҳои такрорӣ ҳам мо бисёр ҳаракати анҷом додаи Мирмаҳмадовро хубтару беҳтар мушоҳида кардем ки бо ҳаракати олияш пирӯзиро ба даст овард. дӯстдорон, дилбохтагон, мураббиён, варзишгарон аз намудҳои гуногуни Гӯштин дар толори маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҷамъ омаданд ва рақобатҳои варзишгаронро дар чемпионати имсола пайгирӣ доранд. Умаров Шоҳрух рӯи гилем баромад. интизори ба майдон омадани рақибаш Манучеҳр Ҳасанов аст. ғолиби ин ҷуфт дар рақобати баъдӣ бо Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов рақобат хоҳад кард. Умаров Шоҳрух соли 2024 дар чемпионати Тоҷикистон байни ҷавонон ки дар ноҳияи Файзобод баргузор шуда буд унвони қаҳрамониро ба даст овард ва албатта акнун миёни калонсолон ҳам мехоҳад ки маҳорату ҳунари худро нишон бидиҳанд. дар даври аввал озод буд. дар даври дуюм то ҳол рақибаш рӯи гилем наомадааст. агар рафту рақибаш ба майдон набарояд мустақиман ғолиб мешавад. бале аз сабаби ба майдон набаромадани рақибаш Умаров Шоҳрух ғолибиятро ба даст меорад мустақиман ва ба даври дигар роҳ меёбад. ба гилем даъват карда мешавад намояндаи
вилояти Суғд Некбахтзода Некрӯз бо Рустам Хоҷаев паҳлавон аз дастаи Душанбеяк. Некрӯз Некбахтзода ин чеҳрае ки айни ҳол рӯи экранҳои мову шумост, 2 рӯз қабл дар ана ҳамин ҷо дар маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз Гӯштини самбо унвони қаҳрамониро миёни сангинвазнҳо ба даст оварда буд ва акнун бо Хоҷаев Рустам рақобатро барои роҳ ёфтан ба даври баъдӣ. пас аз чанд лаҳза оғоз мекунад ва Некбахтзода акнун мехоҳад ки он ҳунарнамоие ки 2 рӯз қабл дар ин толор нишон дода буд аз намуди самбо, боз ҳам мехоҳад ки аз намуди гӯштингирӣ он натоиҷро ба даст биёрад. озмои оғоз шуд. кӯшишҳо аз ҳарду ҷониб аз лаҳзаҳои аввал баҳри иҷроиши усулҳо ва касби имтиёз хело ҳам хуб ҷараён дорад ва аз ҷиҳати зиёд будани вазн ҳам Некбахтзода бартарӣ дорад ва каме ҳам барои рақиб гарон будани вазниҳо шояд ки ҳангоми ҳунарнамоӣ кардан ва партофт кардани рақиб мушкилӣ эҷод кунад, вале мо ба бовари том гуфта наметавонем ки аз ҷиҳати гарон будани вазнаш Хоҷаев наметавонад Некрӯзро шикаст бидиҳад. Ба ҳамин хотир ана ҳамон заҳмате ки варзишгарон то расидан ба ин мусобиқаҳо анҷом доданд, заҳмат кашиданд, он инҷо маълум мешавад ва то ҳол ҳарду муваффақ нашуданд барои иҷро кардани усулҳо. ҳарду аз гиребони якдигар ва дасти дигар аз остин бисёр ҳам қавӣ доштанд. кӯшишҳо идома дорад. довар ҳам ҳаракатҳои ҳардуи паҳлавонро назора мекунад ва дар сурати иҷро нашудани усулҳо мегӯяд ки рақобат боз дошта шаваду барои ҳарду огоҳӣ нишон дода шавад. вале ин ҷо ҳаракатҳо ҳаст. ҳарду саъй карда истоданд, кӯшиш мекунанд ки усул иҷро намоянд. Хоҷаев ҳаракат карда истодааст ва Некбахтзода лаҳзаи муносибро пайдо кардан мехоҳад. ҳарду даври аввал озод буданд ва ин даври дуюм аст ки озмоӣ доранд. албатта дар баробари ин чеҳраҳо дар боло қайд кардем ки беҳтаринҳо паҳлавонҳои сангин вазн дар мусобиқаи имрӯза ҷамъ омаданд. Хуршед Маҷидов ҳам ба қатори онҳо шомил аст, як тан аз паҳлавонони шӯҳратёри кишвар ки ҳам аз гӯштини ҷудо, ҳам аз гӯштини самбо ва инчунин аз гӯштингирӣ ҳунарнамоӣ мекунад. маҳорати ӯро мо дар бештари мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ дидаем ва рақобаташро ҳам пайгир мешавем ки чӣ гуна ҳунарнамоиро нишон медиҳад. бисёр ҳам мавқеият хуб аст барои Некбахтзода. инчунин Хоҷаев ҳам имконият дорад ки аз ин ҳолат имтиёз бигирад, вале бо чӣ натиҷа? ин ҳолат пушти сар мешавад. имтиёзи бадан барои Некрӯз нишон дода мешавад. довар ҳам ишора мекунад ки рақобатро идома диҳед ва боз ҳам наздик мешаванду вақти боқимондаро мехоҳанд ки
هر دو بر نفع خود پشت سر کنند. دیگر بار باز هم در همون حالتی که امتیاز بدن برای نکبخت زاده و دست اومد. کوشش های ادامه دارد. خوجایف هم حرکت میکند که از امتیازی از دست رفته جبران کند. ضد حمله پهلو بهاگذاری می شود برای نکروز. خوجایف بسیار هم خوب آغاز کرد. کوششی عالی داشت ولی نکبخت زاده موفق شد که ضد حمله را به کار گیرد و کسب امتیاز پهلو داشته باشد. ادامه آزمایی کمتر از 1 دقیقه دیگر باقی مانده است. حرکت های ادامه دارند. خوجایف حرکت میکند برای از گریبان رقیب داشتن. موفق هم شد. هر دو از گریبان یکدیگر داشتند و خوجایف باید انتظار نشود چون ثانیه ها پشت سر می شوند و وقت خاتمه می بود. بله، از حساب وقت به انجام رسیدن با برتریت امتیاز پهلو و یک بدن، نکروز نکبخت زاده پیروزی را به دست می آورد و به دور دیگر راه می یابد. هنرنمای نکبخت زاده را با رستم خوجایف دیگر باره ما در نوارهای تکراری توجه میکنیم که چگونه حرکت کردند، مبارزه بردند و با چه برتریت نکبخت زاده توانست که غالبیت را به دست بیارد. اولین شده کسب امتیاز بدن را کسب کرد و در این حالت ضد حمله را به کار گرفت و صاحب امتیاز پهلو شد. جفت نوبتی روی گلیم آمدند. خورشید مجیدوف با رقیبش سهراب محمدیف آزمایی را آغاز میکنند. هر دو هنر و مهارت یکدیگر را خوب میدانند چون هر دو در میدان های گشتنگیری زیاد برآمد کردند. در مقابل یکدیگر محمدیف سهراب هم یک پهلوانی است که هنرنمایی او را ما در میدان های گشتنگیری بیشتر مشاهده میکردیم. امسال هم اکنون در عرفه جشن نوروز بین المللی این دو چهره آمادگی خوب دیدند و هم میخواهند که در میدان های گشتنگیری مهارت و ملکه خود را نشان میدهند. کوشش های ادامه دارد. داوری رقابت نوروز حلیموف هم اشاره میکند که رقابتشان باید سرعت ناکیش افزاید. حرکت و ادامه دارد از جانب سهراب محمدیف. نزدیک می شوند و کوشش ها را ادامه می دهند. مجیدوف با سهراب هر دو این پهلوانان در دور اول آزاد بودند
و مستقیما به دور دوم راه یافتند. کوشش‌هایشان همانا بدون نتیجه، بدون کسب امتیاز جریان دارد. هر دو تلاش کرده ایستادند که موفق شوند تا صاحب امتیاز لازمه گردند. کوشش‌های هر دو تا حال امتیاز آورده است و اینجا یک حرکتی عالی خورشید مجیدوف بسیار هم با مورد و سر وقتی حالتی به میان آمده را استفاده کرد و حلقه درونه را انجام داد و صاحب امتیاز پهلو شد. حرکتی انجام داده او را پهلو به حق گذاری کردند و رقابت ادامه می‌یابد تا انجام وقت و فرصت هست برای سهراب که از امتیازی از دست رفته جبران کند، ولی من فکر میکنم که خورشید مجیدوف همین برتری را با همه کوشش و حرکت ها و تلاش هایش تا انجام وقت نگاه می‌دارد. هرچند فشار آوری از جانب محمدیف زیادتر می شود، حرکت ها را بیشتر می کند، ولی مشکل است و دست آوردن امتیاز، چون الکی امتیاز لازمه را خورشید مجیدوف به دست آورد. حرکت های ادامه می‌یابد. خورشید مجیدوف دوام سالهای اخیر زیر راهنمایی مربی مستقیم امینوف تمرین میکند و البته برادری و جهانگیر مجیدوف که او را ما در مسابقه های فصل جهانی جدا، در مسابقه های با نفوذ بین المللی زیاد میبینیم. با هم برادران نتیجه های ضروری را در نمودهای گوناگونی گوشتین در کارنامه ورزششان به دست آوردند و امسال خورشید مجیدوف اکنون سعی و کوشش میکند که امکانیت اشتراک کردن در مسابقه با نفوذ بین المللی هفتمین جام رئیس شهر دوشنبه و همچنین چمپیونات جهان در سال 2026 که از این رشته ورزش برگزار می شود امکانیت اشتراک کردن را پیدا کند. همه سعی و تلاش کوشش های پهلوانان به همین خاطر است که در دو مسابقه سطح بین المللی که یکی ماه اپریل و دیگر در ماه آگوست برگزار شویش به نقشه گرفته شده است امکانیت پیدا کنند اشتراک نمایند و شرف تاجیکستان عزیز را در این مسابقه ها بلند بردارند. همینطور وقت به انجام می رسد با همون برتریت امتیاز پهلو خورشید مجیدوف در این آزمایی پیروزی را به دست آورد و راه میگیرد به مرحله بعدی، جایی که با نیکروز نیکبخت زاده آزمایی میکند. باز هم حرکت امتیازآور خورشید مجیدوف را در نوارهای تکراری توجه میکنیم که چگونه حرکت عالی انجام داد با امتیاز پهلو غالبیت را به دست آورد. داورانی روی گلیم هم عوض کرده می شوند و بعدا رقابت مرحله نیم نهایی در چهار یک نهایی انیقترش رقابت مرحله چهار یک نهایی در وزن به اضافه 95 کیلوگرم آغاز می شود.
این رقابت رو داوری درجه جمهوریوی کامران انور حکمی میکند. داوران کنجی، داوران درجه بین المللی بهادر حلیمов و خسروشاه شایف هستند. رقابت آغاز شد. شریف نظریف در مقابل عمر مناسیبوف آزمایی را آغاز کردند. اینجا آگاهی هم برای مناسیبوف نشان داده می شود به خاطر نادرست داشتن و در چمپیونات جمهوری تاجیکستان آید بعد جودو در سال 2025 اینجا حرکت شریف نظریف بسیار هم خوب حرکت کرد و امتیاز حلال را در ثانیه های اول آزمایی کسب نمود و غالبیت را به دست آورد. اما اکنون به دور دیگر می رود. دورهای تکراری رو توجه میکنیم که چگونه هنرنمایی خوب نشان دادند و پیروزی را شریف نظریف به دست آورد. رقابت نوبتی میان ددخان قربانعلیف و غزلشوی دولتشاه آغاز می‌یابد. غزلشوی دولتشاه در دوره قبلی فرزین حسینов را شکست داد و ددخان باشد در برابر شاهی مردان سلیم بیکوف پیروزی را به دست آورد و اکنون در مقابل یکدیگر چی کار میکنند؟ کی موفق میشود برای به مرحله دیگر راه یافتن؟ البته هر دو چندین مراتبه رو برای یکدیگر قرار گرفتند در مسابقه های کشتینگیری. سنه 7 فوریه در ناحیه شهر توز مسابقه کشتینگیری برگزار شده بود که آنجا هر دو این چهره و میدان اومدند، هنرنمایی شایسته نشان دادند و یکی مبلغ شاه جایزه و دیگر برنده شاه جایزه میدان کشتینگیری در ناحیه شهر توز گردیدند. ددخان قربانعلیف آنجا موفق شد که اسکندر پهلوان را از جمهوری ازبکستان شکست بدهد، برنده شاه جایزه شود و اینچنین غزلشوی دولتشاه هم رقیب خود از ازبکستان با نام علیشیر را شکست داده بود. اکنون آمادگی اطراف آمادگی حرف میزنیم که آمادگی خوب این دو چهره بود که توانستند در آن میدان کشتینگیری مهارت و هنرنمایی شایسته را نشان بدهند و این نوبت اکنون در مقابل یکدیگر قرار دارند. کی موفق می شود این را هنرنمایی ارزنده پهلوان این میدان نشان میدهد. برای ددخان قربانعلیف آگاهی اول نشان داده شد. اکنون باز هم حرکت ها بیشتر می شود. هر کوشش نوبتی از جانب قربانعلیف. فشارآوری غزلشوی دولتشاه هم زیاد است. بعد از اون که کشتینگیری نمودی ورزش اجدادی تاجیکان مقام جهانی را سال 2022 پیدا کرد، برگزار شوی کشتینگیری در شهر و ناحیه های کشور هم به مراتب افزود. برای قدردانی پهلوان ها هم انقریب که در همه شهر و ناحیه های جمهوری میدان های کشتینگیری تشکیل کرده می شود. برای مهارت و ملکه آنها شاه جایزه ها و تحفه های ارزشمند هم میگذارند که سال گذشته این دو پهلوان هم
дар чунин майдонҳо бо маҳорату ҳунарнамоии арзандаашон чандин маротиба тавониста буданд ки сазовори шоҳҷоизаҳои майдонҳои гӯштингирӣ шаванд ва акнун дар муқобили якдигар қарор гирифтани инҳо боз ҳам аз ана ҳамон беҳтар будани маҳорату ҳунари онҳо дарак медиҳад, чун дар рақобатҳои қаблӣ тавонистанд ки дар муқобили рақибон пирӯзиро ба даст биёранд ва роҳ ёбанд то марҳилаи чаҳор якниҳоӣ. кӯшиши Дадахон Қурбоналиев хело ҳам хуб буд, вале рақиб ҳам медонад ки чӣ гуна бояд ҳаракат кунад ва чӣ гуна мубориза барад. то ҳол ҳарду муваффақ нашуданд барои ба даст овардани имтиёз, вале Дадахон Қурбоналиев як огоҳиро аз ҷониби довар барояш нишон доданд ва кӯшишҳо боз ҳам бештар мегардад. ҳаракатҳо идома дорад. талошҳои навбатӣ боз ҳам мавқеияти хуб аз ҳарду ҷониб, ҳам Ғазалшоҳи Давлатшоҳ ва ҳам Дадахон Қурбоналиев барои иҷро кардани усул имконият доранд. Дар ин ҳолат камтар аз 30 сонияи дигар боқӣ мондааст. то ҳол кӯшиши иҷроиши усулро намекунанд. рақобат боз дошта мешавад ва барои кӣ дар ин ҳолат огоҳӣ нишон медиҳанд. довари марказӣ доварони кунҷиро ба назди худ даъват мекунад ва машварат мекунанду хулосагирӣ менамоянд дар ин ҳолат ки чӣ бояд баҳогузорӣ шавад. огоҳӣ барои Ғазалшоҳи Давлатшоҳ ё ин ки танбеҳ барои Дадахон Қурбоналиев. рақобат идома меёбад. хулосагирӣ доварони кунҷӣ бо довари марказӣ ин буд ки рақобат идома ёбад. акнун вақти иловагӣ ки 3 дақиқаи вақти иловашударо самаранок истифода мебарад. як имтиёз ғолибро муайян мекунад. чӣ имтиёзи бадан, чӣ имтиёзи паҳлӯ ва чӣ имтиёзи комили ипон. ва агар ки барои Дадахон Қурбоналиев ҳам огоҳӣ нишон диҳанд, кораш хотима меёбад. ҳама гуна имтиёз ё ин ки анамон огоҳие ки барои паҳлавонон нишон дода мешавад ғолибро муайян месозад. аз ин рӯ акнун бояд ҳама гуна саъю кӯшишу маҳорати доштаи худро дар ана ҳамин лаҳзаҳои тиллоӣ ба қавле истифода бояд бурд. дар сурати ба анҷом расидани 3 дақиқаи вақти иловашуда агар ки инҷо чизе бале барои аз гилем берун баромадан барои Дадахон Қурбоналиев. довари марказӣ огоҳӣ нишон дод ва огоҳӣ бозпас гирифта мешаваду рақобат идома меёбад. он ҳолате ки барои аз гилем берун баромадан буд, хулосаи ниҳоии доварон онҷо буд ки фишороварӣ аз ҷониби Ғазалшоҳи Давлатшоҳ ҳам ба хотири аз берун баровардани рақиб аз рӯи гилем дида мешуд. ба ҳамин хотир на ину на он, на барои ин огоҳӣ нишон додан, на барои рақиб. ба ҳамин хотир ҳаракатҳо идома дорад. кӯшишҳо
идома меёбад. дар сурати ба анҷом расидани вақтҳои боқимонда ҳам бо як огоҳие ки Дадахон Қурбоналиев барояш нишон доданд то ин лаҳзаҳо, агар рафту имтиёзе ба даст наоранд, пирӯзиро Ғазалшоҳи Давлатшоҳ ба даст меорад. ба ҳар сурат айни ҳол гӯем ки бартарӣ дорад Ғазалшоҳи Давлатшоҳ, хато ҳам нахоҳем кард, чун вақти боқӣ монда ҳам агар бидуни натиҷа пушти сар шавад, пирӯзӣ насиби Ғазалшоҳи Давлатшоҳ мегардад. Як дақиқаи дигар бибинед ки чӣ гуна ҳунарнамоии хуб нишон медиҳанд арзанда рақобат кардаи шумо. зебогии гӯштингирӣ ана ҳамин гуна бояд бошад. мубориза аз ҳар ду ҷониб. кӯшиши навбатӣ ва билохира Дадахон Қурбоналиев муваффақ мешавад ки имтиёзи баданро ба даст биёрад. кафкӯбиҳои мухлисонам ба хотири ҳаракати анҷом додаи Дадахон Қурбоналиев. чанд лаҳзаи дигар боқӣ монда буд ки Ғазалшоҳи Давлатшоҳ ғолиб шаваду ба даври баъдӣ биравад, вале бартарият инҷо насиби Дадахон Қурбоналиев шуд. ана ҳамин аст шӯру валвалаи мухлисон барои ҳунарнамоии шоистаи паҳлавони арзанда. инҷо бисёр ҳам хуб ҳаракат кард, зидди ҳамлаи олӣ анҷом дод ва бо ҳанамон пойзанӣ ҳаракати хубаш пирӯзиро ба даст овард ки мо дар наворҳои такрорӣ ҳам ин ҳолатро дигарбора мушоҳида намудем. ҷуфти навбатӣ рӯи гилем омаданд. Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов, қаҳрамони ҷаҳони гӯштингирӣ, дар муқобили қаҳрамони Тоҷикистон миёни ҷавонон Шоҳрух Умаров. бозмӯи оғоз шуд. Мирмаҳмадов дар ду рақобати анҷом додааш дар сабқатҳои қаблӣ пирӯзиро ба даст овард ва Шоҳрух Умаров бошад дар ду рақобати қаблӣ гӯем ки мустақиман пирӯзиро ба даст овард, чун дар даври аввал озод буд. инҷо як ҳаракат ҳам аз ҷониби Мирмаҳмадов. Умаров инҷо бисёр як пойзани олӣ дар 25 сония. Мирмаҳмадов пирӯзиро ба даст меораду ба даври баъдӣ меравад. Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов дар баробари Шариф Назриев, Дадахон Қурбоналиев ва инчунин Хуршед Маҷидов яке аз муддаиёни асосӣ дар ин вазн дониста мешавад ва бубинед ки чӣ гуна олӣ истифода кард ин ҳолатро бо як пойзани ба мавриду сари вақтӣ Шоҳрух Умаровро душона замин овард ва ғолиб омаду ба даври ним ниҳоӣ рафт. ҳамакнун ду варзишгари дигар Некрӯз Некбахтзода бо Хуршед Маҷидов рақобатро оғоз намуданд ва кӯшишу талошҳои ин ду чеҳра ҳам барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоӣ аст ки рақиби Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов мешаванд. ҳар нафаре ки арзанда ҳунарнамоӣ мекунад. Некрӯз Некбахтзода дар рақобати қаблиаш ишора кардем ки ӯ ду рӯз қабл дар ана ҳамин макон
маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии тоҷикистон дар чемпионати тоҷикистон оид ба самбо тавониста буд ки мақоми аввал нишони тиллои гаронвазнҳоро ба даст биёрад ва ин навбат акнун аз намуди гӯштингирӣ ҳам мехоҳад ки маҳорату ҳунар ва истеъдоди худро нишон бидиҳад. хуршед маҷидов ҳам миёни ана ҳамон гаронвазнҳои самбо ҳунарнамоии хуб нишон дод ва мақоми сеюмро касб кард. ду нафаре ки як рӯз қабл аниқтараш 2 рӯз қабл дар ана ҳамин ҷо аз самбо баромад карданд, ин навбат акнун аз гӯштингирӣ рӯбарӯи якдигар қарор доранду барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳои вазни ба изофаи 95 килограмм мубориза бурда истоданд. довари рӯи гилем довари дараҷаи байналмилалӣ хусравшо шоюф аст ки рақобати ин ҷуфтро назора карда истодааст. то ҳол ҳарду муваффақ нашуданд барои ба даст овардани имтиёз. садои довари ин қозмоӣ ҳам ҳамин аст ки гиред, рақобатро идома диҳед. кӯшишҳо идома меёбад. албатта дар миёни сангин вазнҳо гӯем ки рақобат кардан хело мушкил аст. дар бештари ҳолат тариқан ҳамон зидди ҳамла варзишгарон муваффақ мешаванд то имтиёз ба даст биёранд. дар чемпионати тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар соли 2026 некбахтзода некрӯз аз дастаи вилояти суғд ва маҷидзода хуршед аз дастаи шаҳри душанбе як ба рӯи гилем баромаданд. ғолиби ин ҷуфт, чун дар боло ҳам қайд кардем, дар рақобати баъдиаш бо Шакар Маҳмадмир Маҳмадов қаҳрамони ҷаҳони гӯштингирӣ рақобат хоҳад кард. аз канор Шакар Маҳмад ҳам ҳунарнамои ин ҷуфтро пайгир аст, назорат мекунад ки чӣ гуна мубориза мебаранд ва акнун огоҳӣ нишон дода мешавад. бале, барои хуршед маҷидов огоҳӣ нишон дода шуд ва дар вақти боқӣ монда боз ҳам ҳаракатҳо идома меёбад. кӯшиши навбатӣ некбахтзода ҳаракат аз ҷониби хуршед маҷидов имтиёзи бадан мегирад. дар дақиқаи охири қозмоӣ хуршед маҷидов муваффақ мешаваду имтиёзи баданро ба даст меорад ва пешсаф мешавад. боз ҳам ин ҳолатро дар наворҳои такрорӣ мо мушоҳида мекунем ки чӣ гуна кӯшиши хубу ба мавридро хуршед маҷидов истифода бурд ва имтиёзи баданро ба даст овард. каме ҳам осеб бардоштааст. ба ҳамин хотир
ба назди табибон меравад то баргаштанаш мунтазир мешавем. Хуршед бародараш инҷо ҷаҳонгир маҷидов ҳам як тан аст ҷудокорони муваффақи вазни то 100 килограмм ҳамроҳи мураббияш Мустақим Аминов барои Хуршед маслиҳат дода истоданд ки бояд чӣ гуна вақти боқимондаро истифода барад. ин маслиҳатҳо бисёр ҳам дар чунин ҳолатҳо лозиманд барои варзишгар. Хуршед баргашт ва рақобат идома меёбад. акнун вақти боқимонда яке барои ба даст овардани имтиёз ва дигаре дифоъ кардан аз имтиёзи ба даст оварда кӯшиш мекунанд. ҳаракатҳо идома меёбад. бисёр ҳам аз гиребони яктаки рақиб некбахзода хуб доштааст ва барои иҷро кардани усул ҳам ҳаракат мекунад. кӯшиши навбатӣ боз ҳам имтиёзи бадан барои Хуршед Маҷидзода нишон дода шуду пешсафӣ идома меёбад. камтар аз 20 сонияи дигар ин ҳолатҳоро Хуршед Маҷидов бояд ки ба дурустӣ истифода барад барои рақиб имконият надиҳад, вале рақиб ҳам таслим шудани нест ба осонӣ. вақт хотима меёбад бо бартарияти 2 имтиёзи бадан. Хуршед Маҷидов пирӯз мешавад ва ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад, ҷое ки бо Шакармаҳмад Мирмаҳмадов рақобатро барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ гаронвазнҳо дар чемпионати Тоҷикистон дар соли 2026 идома медиҳанд. ҳунарнамои ҷолиб воқеан ҳам бисёр хуб дурахшид. Хуршед Маҷидзода тавонист ки дар муқобили ин рақиби гаронвазнаш пирӯз шавад ва ғолибиятро ба даст биёрад. дар наворҳои такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна мубориза бурданд ва баъдан ба рақобати навбатӣ пайгирӣ мекунем. ҳамакнун рақобат миёни бонувон дар вазни 70 килограмм дар вазни то 70 килограмм миёни бонувон 7 варзишгар қувозмоӣ мекунанд ва барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ мубориза мебаранд ки миёни онҳо шоҳида қаландар ва барандаи нишони нуқраи чемпионати ҷаҳон ба гӯштингирӣ муддаи асосӣ барои унвони қаҳрамонӣ ба ҳисоб меравад. пас аз чанд лаҳза сабқат оғоз мешавад ва пайгир мешавем ки чӣ гуна мубориза мебаранд.
ҳамакнун рақобат миёни шоҳида қаландарова бо савзода меҳрона оғоз ёфт, чун дар боло ҳам қайд намудем шоҳида қаландарова истеъдоди бисёр ҳам воло дорад. миёни бонувон дар қаламрави кишвар солҳои зиёд аст ки майдондорӣ мекунад. инҷо ҳам як ҳаракат аз ҷониби қаландарова ба хотири анҷом додани усул буд. боз ҳам ҳаракатҳои идома меёбад. кӯшишҳои навбатӣ меҳрона мехоҳад ки дар муқобили ин рақиби арзандаи худ маҳорати воло нишон диҳад. ва инҷо дигар бора кӯшиши шоҳида қаландарова бо имтиёзи комили ипон баҳогузорӣ гардид. ҳамин тавр шоҳида қаландарова даври аввалро бисёр ҳам хуб пушти сар кард ва акнун дар даври баъдӣ бо меҳронаи манучер мубориза мебарад. дар наворҳои такрори ҳамин ҳолатро мо мушоҳида мекунем ки чӣ гуна партофти зеборо шоҳида қаландарова анҷом дод ва пирӯз омад. ёдовар мешавем ки давоми 2 рӯз рӯзҳои 10 ва 11 феврал дар маҷмӯаи варзиши донишгоҳи миллии тоҷикистон чемпионати тоҷикистон оид ба куштингирӣ миёни калонсолон баргузор шуда истодааст. дирӯз сабқатҳо дар вазнҳои 60, 65, 71 килограмм миёни мардон ва дар вазнҳои 57 ва 63 килограмм миёни бонувон доир шуда буд ки рақобатҳо бисёр ҷолибу дидани пушти сар шуданд ва ғолибон ҳам муайян гардиданд. акобирова хосият бо сафарова моҳира барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоӣ озмӯиро оғоз карданд. ғолиби ин ҷуфтро гулафзо гулова дар рақобати баъди интизор аст. албатта ҳунарнамои бонувон ҳам дар чунин мусобиқаҳо барои ангеза бахшидани дигар бонувон дар намуди варзиши аҷдодӣ куштину куштингирӣ хело ҳам муфид аст ва рӯз аз рӯз инро мушоҳида мекунем ки сафи бонувон ҳам дар навъҳои гуногуни самбо, намудҳои гуногуни куштин хело зиёд аст. инҷо ҳаракати моҳира сафарова мушоҳида кардем ки бисёр ҳаракати хуберо анҷом дод. пирӯзиро дар муқобили акобирова хосият ба даст овард ва ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад. сафи бонувон дар ҳақиқат дар ҳама намудҳои куштин самбо, куштингирӣ ва инчунин куштини ҷудо дар қаламрави кишвари мо зиёд шуда истодааст. бисёр ҳаракати олӣ, бисёр ҳам ҷолиб кӯшиш кард ва пирӯз омад.
Муҳиддин Асадуллоев, гранд-слами Париж ба гирифтани нишони биринҷӣ даст ёфт ва инчунин бо ҷоизаи варзишгаре дар ҳоли тулӯ, яъне дар ҳоли рушд дар соли 2025 аз ҷониби Федератсияи байналмилалии ҷудо эътироф гардид. аз наздик рақобатҳоро пайгирӣ дорад, ҷое ки бародараш дар вазни 78 килограмм муборизаро барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ вазни то 78 килограмм пас аз чанд лаҳза оғоз мекунад. рақобатҳо ҳам дар вазни то 78 килограмм марҳилаи нимниҳоӣ аст. Маҳмадшариф Наҷмиддинов дар муқобили Наврӯз Каримзода рӯбарӯи якдигар қарор доранд, бо ҳам мубориза мебаранд. Маҳмадшариф Наҷмиддинов, нафаре ки соли гузашта дар чемпионати Тоҷикистон оид ба куштингирӣ мақоми аввалро касб карда буд, ин навбат дар муқобили Наврӯз Каримзод дар марҳилаи нимниҳоӣ қарор дорад. озмоӣ оғоз мешавад. Рақобати аввали марҳилаи нимниҳоӣ вазни то 78 килограмм. нерӯсанҷиро довари дараҷаи байналмилалӣ Хусравшоҳ Шоев ҳакамӣ дорад. ҳар ду натиҷаҳои шоёнро дар корномаи варзишиашонро аз риштаҳои гуногуни гӯштин ба даст овардан. аз намуди гӯштингирӣ, гӯштини кураш, гӯштини ҷудо ва акнун дар муқобили якдигар қарор доранд. ду нафаре ки бо ҳам риштаи дӯстӣ доранд, вале акнун ин майдон дигар аст, ҷои дигар аст, кори дигар аст, рақобат дигар аст, мубориза барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ ҳам дигар аст. ба ҳамин хотир акнун мубориза мебаранд, чун дӯстиву бародарӣ берун аз гилем боқӣ мемонад ва давоми 5 дақиқаи муайяншуда баҳри мақоми ифтихорӣ, баҳри ғолиб омадан сабқат мекунанд. кӯшишҳои идома дорад. зебогии варзиш дар ин аст ки бубинед чӣ гуна нафаронро муқобили якдигар қарор медиҳад. албатта ин гуна ҳолатҳо хело ҳам зиёд аст. ҳар ду маҳорат, ҳунар ва истеъдоди якдигарро хело ҳам хуб медонанд. соли гузашта дар мусобиқаи байналмилалие ки дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд оид ба куштингирӣ баргузор шуда буд, бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд ва он ҷо Наҷмиддинов пирозиро ба даст оварда буд ва кӯшишҳои ҳар ду то ҳол бидуни натиҷа аст, чун гуфтем ки ҳар ду ҳам маҳорати олӣ доранд. аз он ҷумла Наврӯз Каримзод аз намуди куштингирӣ унвони қаҳрамони Осиёро ба даст овардааст. дар яке аз мусобиқаҳои муҳташам ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба куштингирӣ ҳам ба гирифтани мақоми ифтихорӣ даст ёфта буд соли 2023 ва соли гузашта дар мусобиқаҳои куштингирӣ дар шаҳри Панҷакен нишони нуқра, дар шаҳри Саравшан ғолиби мусобиқа. инчунин соли гузашта чемпиони Тоҷикистон оид ба куштини кураш гардида буд. унвони қаҳрамони ҷаҳонро аз намуди кураши қазоқӣ дорад ва Маҳмадшариф Наҷмиддинов қаҳрамони ҷаҳон миёни ҷавонон аз куштини самбо, баррандаи як қатор мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ аз куштингирӣ, аз он ҷумла шашумин ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба куштингирӣ ки соли 2025 дар шаҳри дилорои Душанбе баргузор шуда буд. ва ин навбат акнун то ҳол кӯшишҳоу талошҳо дар муқобили якдигар натиҷаовар нашудааст, ҳарчанд аз нисф зиёди вақти муайяншуда ҳам пушти сар гардид, вале то ҳол бартарияти касеро мо мушоҳида накардаем. заҳмат, талош, машаққати ин паҳлавонон аст ки муваффақ мешаванд то марҳилаҳои асосӣ
роҳ ёбанд, имконият пайдо кунанд. идома меёбад рақобаташон. зиёд бо ҳам вохӯрданд, зиёд бо ҳам баҳри унвони мақомҳои ифтихорӣ дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ зиёд мубориза бурданд. наврӯз каримзод ки усули дӯстдоштааш ана ҳамон ҳалоки берун аст, дар ин ҷо ҳам мехост ки тариқи ҳамон усул талош варзад, вале мавқеят лозим меояд барои анҷом додан. ва ин ҷо ҳам имтиёзи бадан ба Наҷмиддинов нишон дода мешавад. боз ҳам аз ҷониби доварон ин ҳолатро дар наворҳои такрорӣ тафтиш мекунанд ва хоҳиш карда мешавад ки як бори дигар мо ҳам инро дар наворҳои такрорӣ пайгир шавем, як бори дигар бубинем ки дар он ҷо барои имтиёзе ки бадан баҳогузорӣ шуд дар наворҳои такрорӣ мо ҳам бубинем имтиёзи бадан. фикр мекунам ки ҳаст ва ишораи Хусрав Шоев ҳам ки бадан баҳогузорӣ гардид тасдиқ мешавад. рақобат идома меёбад. акнун вақти боқимондаро Наврӯз Каримзод бо талошҳову кӯшишҳои пай дар ҳам мехоҳад ки самаранок истифода барад ва имтиёз бигирад. кӯшиши навбатӣ ҳаракат аз ҷониби Наҷмиддинов. огоҳӣ ба хотири камфаъол будан ба Муҳаммадшариф нишон дода шуд. акнун танҳо ва танҳо имтиёз барои Наврӯз Каримзод лозим меояд то ғолиб гардад. рақобат боз дошта мешавад ва боз ҳам огоҳӣ ин танбеҳ аст барои Муҳаммадшариф Наҷмиддинов. кӯшишҳои навбатӣ 30 сонияи дигар то анҷоми вақти озмоӣ боқӣ мондааст. Муҳаммадшариф ин ҳолатро акнун боз ҳам бо иҷроиши усул пушти сар кард ва Каримзод Наврӯз ҳаракат мекунад. тариқи ҳалоки даруна инҷо талоши иҷро кардани усулро дорад. 10 сонияи дигар бояд мунтазир нашавад Наврӯз ин ҳолатҳоро. ҳамин тавр вақт ҳам ба анҷом мерасад. бо бартарияти як имтиёзи бадан Муҳаммадшариф Наҷмиддинов ба пеш меравад ва Наврӯз Каримзод бошад дар чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар соли 2026 барандаи нишони биринҷӣ мешавад. ана ин аст дӯстиву бародарӣ, ана ин аст зебогии варзиш ки баъд аз рақобате ки 5 дақиқа гуфтем бо ҳам дастфишорӣ мекунанд, адои эҳтиром ба якдигарро тасаллӣ медиҳанд ва ҳамин аст варзиш ки бояд як нафар ғолиб шавад, нафаре ки арзанда асту арзанда ҳунарнамоӣ мекунад. ана ҳамин имтиёзи бадан Муҳаммадшариф Наҷмиддиновро ғолиб гардонд то ба финали чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар соли 2026 роҳ ёбад.
рақобати дуюми марҳилаи нимниҳоӣ қоим шукронов барандаи нишони биринҷии чемпионати ҷаҳон оид ба куштингирӣ дар муқобили як тан аз паҳлавонони номошно субҳиддин халилзода қаҳрамони ҷаҳон ҷоизадори қаҳрамони ҷаҳон аст намуди самбо миёни ҷавонон. бародараш муҳиддин асадуллоев аз куштини ҷудо унвони қаҳрамони ҷаҳонро дорад ва худаш аз намуди самбо. ду нафаре ки истеъдоди якдигарро хуб медонанд барои ба финал рафтан бо ҳам мубориза мебаранд. кӯшишҳо аз ҳарду ҷониб барои касби имтиёз. қоим шукронов зери роҳнамоии мураббии номошно садриддин обидов тамрин мекунад ва субҳиддин халилзода бошад айни ҳол зери роҳнамоии қаҳрамони ҷаҳон хушқадам хусравов ба ин тамрин аст ки ғолиб мешавад. баъд аз якчанд дақиқа муайян хоҳад шуд ки арзанда асту ки заҳмати бештар кашидааст барои пирӯз омадан. албатта муҳиддин асадуллоев ҳам аз канор нишастааст, рақобати бародарашро пайгирӣ дорад ва бо эҳсосоти зиёд барои субҳиддин маслиҳат медиҳад, садо баланд мекунад ки бояд чӣ гуна мубориза барад ва барои шукронов то ин лаҳза танҳо як огоҳӣ нишон дода шудааст ва дигар барои ба даст овардани имтиёз муваффақ нашудаанд. кӯшишҳо идома меёбад ва инҷо ҳаракати бенатиҷа, чизе баҳогузорӣ намешавад. онҷо чизе набуд. ҳаракатҳо идома меёбад, боз ҳам хело наздик кор мегиранд ва баҳодур ҳалимов довари дараҷаи байналмилалӣ рақобатро боз медорад. ишора мекунад ки аз маркази майдон озмоӣ кунад. идомаи кӯшишҳо ҳаракатҳоро идома медиҳанд. албатта агар ба натиҷаҳои нишондодаи ин ду паҳлавон ба соли гузашта назар афканем, ҳарду дар майдонҳои куштингирӣ хело ҳам хуб дурахшиданд. қоим шукронов дар ноҳияи варзоб барандаи шоҳ ҷоиза шуда буд ва субҳиддин халилзода бошад дар якчанд мусобиқаҳо. ҳатто ҳақназар назаровро дар куштини ноҳияи шамсиддини шоҳин ҳам шикаст дода буд. ду рақиби арзанда қоим шукронов кӯшиш мекунаду имтиёзи бадан мегирад. пешсаф мешавад қоим шукронов. ба ҳар сурат ин ҳолатро боз ҳам тафтиш мекунад. албатта инро дар наворҳои такрорӣ ҳам мушоҳида кардем ва тасдиқ мешавад. имтиёзи баҳогузорӣ шуда барои қоим шукронов ва акнун пешрафиро қоим дар ихтиёр мегираду
سپیدین باشد کوشش ها را بیشتر میکند. برای قایم شکرانوف تنبیه نشان میدهد. فشارآوری بیشتر می شود. سپیدین حرکت ها رو زیاد میکند تا از امتیازی از دست رفته جبران کند. اگر رفت و تا انجام وقت همین گونه فشارآوری رو ادامه دهد، شاید که برای رقیب حتی آگاهی سیوم رو هم نشان دهند که این خارج است در گشتنگیری. آن را در گشتن جدا خمساکی مکی میگوید و این در گشتن اجدادی ما گشتنگیری خارج به حساب می رود. ادامه می یابد. باز هم حرکت ها کوشش های سپیدین خلیل زاده زیاد می گردد. مربیان هر دو با احساسات زیاد رقابت را پیگیری دارند. برای سپیدین خلیل زاده بالاخره میسر می شود و دست آوردن امتیاز بدن بها گذاری می کند. در برابر اون که امتیاز به دست می آورد سپیدین خلیل زاده کمی از پایش هم آسیب برداشته است و اشاره هم می کند که نهمان آسیب پایش برایش مشکلی ایجاد می کند. امتیازی که در اینجا برای پیشرفت شدن سپیدین برای ما باز هم نشان داده شد و کار را دیگر میکند. سمت کار دیگر میشد چون اکنون پیشرفتی بر جانب خلیل زاده است. کوشش ها را زیاد میکند، حرکت هایش بیشتر میگردد. اکنون قایم شکرانوف را میباید که بهر به دست آوردن امتیاز کوشش کند چون تنبیه دارد در برابر امتیازی بدن. کوشش های نوبتی شکرانوف. برای سپیدین آگاهی نشان میدهد داور و همین طور باز هم یک عمل کردی عالی در ثانیه پایانی وقت یک کوشش بسیار هم زیبا را سپیدین خلیل زاده انجام داد و رقیب را دشان زمین آورد. بسیار حرکتی زیبا، بسیار پرتافتی زیبا در این نیروسنجی بود و همین طور با امتیازی کاملی حلال سپیدین خلیل زاده پیروز می شود و به فینال می رود. همکنون در فینال وزن تا 78 کیلوگرم سپیدین خلیل زاده با محمد شریف نجمیدینوف برای مدال طلا مقام اول افتخاری مبارزه میبرد. در نوارهای تکرار این حالت را ما مشاهده میکنیم باز هم که چگونه یک حرکت عالی را نشان داد سپیدین.
партофт аз ҷониби ҳақназар. рақобати аввалин марҳилаи нимниҳоӣ вазни то 86 килограмм. ҳақназар назаров дар муқобили некрӯз ҳасанов қарор гирифтааст. некрӯз ҳасанове ки рақибони мушкилро аз садди роҳ дур кард ва дар муқобили ҳақназар назаров қарор дораду мубориза бурда истодааст. ҳақназар назаров барандаи нишони тиллои чемпионати ҷаҳон оид ба куштингирӣ, инчунин барандаи нишони тиллои чемпионати осиё дар ин рақобат дар лаҳзаҳои аввал тавонист ки бо як ҳаракати зебояш соҳиби имтиёзи бадан шавад, пешсаф гардад. ҳаракатҳо идома дорад. кӯшиш карда истоданд ки дар идомаи вақт боз ҳам нарнамои ҷолиб нишон диҳанд. некрӯз ҳасанов ҳам чеҳрае ки бо дурахшиши олӣ то марҳилаи нимниҳоӣ роҳ ёфтааст ва боз ҳам мехоҳад ки дар муқобили қаҳрамони ҷаҳони гӯштингирӣ маҳорати беҳтару хубтар нишон диҳад ва пирӯзиро ба даст биёрад. ҳақназар назаров дар шаҳри ҳисор зери роҳнамоии мураббиаш сунатулло расулов ба ин мусобиқа омодагии хело ҳам ҷиддӣ дошт ва инчунин тамринҳоро дар клуби варзишии парвиз собиров ҳам идома медод ва саъю талошу кӯшишҳояш акнун барои ба финал рафтан. ҳаракатҳо идома меёбад. ҳақназар назаров чандин маротиба дар чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба куштингирӣ ғолиб омадааст ва чун дар боло ҳам аз натоиҷҳои нишон додааш аз куштингирӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ гуфтем, инҷо як ҳаракати некрӯз ҳасанов барои анҷом додани ҳалоки беруна буд. боз ҳам наздик мешаванд. кӯшишҳо идома меёбад. то анҷоми вақт 1 дақиқа зиёдтар аст. кӯшишҳо идома дорад. некрӯз мехоҳад ки дар
вақти боқӣ монда барои ба даст овардани имтиёз муваффақ шавад. кӯшиш дорад, ҳаракат карда истодааст ва дар баробари як имтиёзи бадане ки ҳақназар дошт як огоҳиам барояш нишон доданд. сонияҳои поёнии вақт 10 сония боқӣ мондааст ки ҳақназар ба финал меравад. ҳамин тавр бо бартарияти як имтиёзи бадан ҳақназар Назаров тавонист ки пирӯз шавад ва ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбад. ҳақназар бисёрам хуб дурахшид ва финал рафт. дар наворҳои такрорӣ ҳам рақобати дуюми марҳилаи нимниҳоӣ вазнӣ то 86 килограмм. Саидов Алишер рақобатро барои ба финал рафтан бо Беҳрӯз Имомов оғоз кард ва инҷо як ҳаракати хубе ҳам дошт Алишер. имтиёзи бадан мегирад ва идома медиҳад кӯшишҳоро. якчанд лаҳза пеш бародари Алишер Ҳақназар Назаров тавонист ки ба финал биравад ва акнун дар сурати ғолиб омаданаш дар рақобати ниҳоӣ акау дода бародарон ба ҳам гӯштин медиҳанд. кӯшиши навбатии Алишер. Беҳрӯз Имомов паҳлавон аз дастаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ки дар лаҳзаҳои аввал имтиёзи баданро аз даст дод кӯшиш карда истодааст ки аз имтиёзи аз даст рафта ҷуброн кунад ва инҷо муваффақ мешавад ки дарҳол аз имтиёзи аз даст рафта ҷуброн бикунад.
бисёр олӣ, бисёр ҳам ҳунарнамоӣ шоиста. акнун додарашро шикаст доду дар финал рӯбарӯи бародараш қарор мегирад. чӣ гуна ҳунарнамоӣ арзанда нишон дод. акнун дар финал беҳрӯз имомов бо ҳақназар назаров бародари алишер саидов озмоӣ хоҳад кард. бисёр ҳаракати олӣ, бисёр ҳунарнамоии ҷолиб. ҳарду арзанда буданд, вале як нафар муваффақ мешавад ки ба финал биравад.
ҳамакнун рақобати марҳилаи нимниҳоии сангин вазнҳо. Шарифҷон Назриев дар муқобили Дадахон Қурбоналиев муборизаро барои роҳ ёфтан ба финали ин вазн оғоз мекунанд. Дадахон Қурбоналиев аз ҷиҳати таҷриба паҳлавони хело ҳам таҷрибадор ба ҳисоб меравад, инчунин Шарифҷон Назриев ҳам, вале аз ҷиҳати гӯем ки янамон сину сол Дадахон Қурбоналиев бузургтар аст, вале инҷо бузургӣ дар маҳорат аст. ҳунарнамоии олии паҳлавонон аст ки арзанда ҳунарнамоӣ мекунад ва кӣ метавонад ба финал биравад. Шариф Назриев соли гузашта дар чемпионати Тоҷикистон оид ба куштигирӣ нишони тиллоро ба даст овард. Дадахон Қурбоналиев дар мавқеи сеюм қарор дошт. ва ин навбат кӣ? Шарифҷон Назриев ё ин ки Дадахон Қурбоналиев кӣ ба финал меравад? албатта инро вақт нишон медиҳад ва ҳунарнамоии арзандаи паҳлавонон. инҷо ҳам як ҳаракат аз ҷониби Назриев. боз ҳам ҳаракатҳоро идома медиҳанд. кӯшишҳо барои ба даст овардани имтиёз то ҳол натиҷаовар нест, ҳарчанд саъю кӯшиш доранд, ҳаракат карда истоданд ва баҳри касби мақомҳои ифтихорӣ, баҳри ба даст овардани медалҳо аз чемпионати Тоҷикистон дар соли 2026 ҳунарнамоии ин ду чеҳра бисёр ҳам олӣ буд. муваффақ шуданд то марҳилаи нимниҳоӣ бирасанд ва акнун як нафари арзанда ба финал меравад ва нафаре ки ноком мешавад сазовори нишони биринҷӣ мегардад. фишоровариҳо, ҳаракатҳо аз ҷониби Шариф Назриев хело ҳам зиёд аст. инҷо як кӯшиш аз ҷониби Шариф Назриев бадан баҳогузорӣ мегардад. ҳаракати анҷом додаи Шариф Назриевро довари ин рақобат Азизи Бахтиёр бадан баҳогузорӣ кард ва боз ҳам кӯшишҳо идома меёбад баҳри ба даст овардани имтиёзҳои навбатӣ. саъю талош мекунанд то анҷоми вақт. ҳоло фурсат ҳаст. Дадахон акнун баҳри ҷуброн аз имтиёзи аз даст рафта бояд кӯшишро бештар кунад, ҳаракатҳоро зиёдтар намояд. инҷо як поизанӣ ҳам аз ҷониби Шариф Назриев буд. боз ҳам наздик мешаванду баҳри иҷроиши усулҳо ҳаракатҳоро идома мебахшанд. Дадахон Қурбоналиев назар мерасад ки каме аз пояш осеб дорад ва барояш куштин гирифтан дар муқобили Шариф Назриев мушкил шуда истодааст. Шариф Назриев
چون گفتیم که سال گذشته در اینجا نرنمایی خوب نشان داده بود، نشان طلا رو به دست آورد. اکنون تا برگشتن ددخان قربانعلیف منتظر میشویم و بعد از برگشتی و ادامه رقابت را پیگیری میکنیم. ددخان قربانعلیف برگشت و حرکت ها را باز هم ادامه میدیم. یک دقیقه دیگر باقی مانده است تا انجام وقت. هرچند کوشش ها از جانب ددخان قربانعلیف هست، کوشش ها کرده شده است ولی موفق نشده است. برای شریف نظریف هم آگاهی نشان داد داور قوزمویی. همینطور وقتی قوزمویی به انجام میرسد و شریف نظریف غالبیت را در مرحله نیم نهایی این وزن به دست میارد و راهش را به فینال هموار میکند. ددخان قربانعلیف باشد مثل سال گذشته در جای سیوم قرار میگیرد. این هم دستگیری مخلصان برای ددخان قربانعلیف است. نوارهای تکراری رو هم باز هم توجه میکنیم که چگونه مبارزه بردن و بعدا به فینال به مرحله نیم نهایی سنگین وزن ها در رقابت دوم پیگیر میشوند. همکنون دو چهره موفق دیگر شکر محمد میر محمدов با خورشید مجیدов قوزمویی را برای به فینال رفتن میان سنگین وزن ها آغاز نمودند. هم شکر محمد هم خورشید مجید زاده تا رسیدن به مرحله نیم نهایی کوشش های زیاد انجام دادند، حرکت های زیاد کردند. و اکنون در مقابل یکدیگر چی کار میکنند؟ کوشش از جانب خورشید مجیدov چی کار میکند؟ امتیازی پهلو را به دست آورد. انا قهرمانی پهلو نشان میدهد داور این رقابت و اکنون دست فشاری میکنند و باز هم ادامه میدهند، یعنی ادامه رقابت باز هم جالبتر میشود چون اکنون شکر محمد میر محمدov فکر میکنم که کار رو اینطور تا به آخر نمیگذارد و تلاش میکند از امتیازی از دست رفته جبران بکند. به همین شکل باز یک بار دیگر خورشید مجید زاده تلاشی اجرا کردن اصول را داشت. خیلی هم هنرنمایی جالب
ҳушу хаёли ҳама мардум, дӯстдорону дилбохтагони куштингирӣ дар толори маҷмӯаи варзишии донишгоҳи миллии Тоҷикистон маҳз ба ана ҳамин рақобат равона шудааст ки муборизаро баҳри ба финал рафтан ин ду чеҳра идома дода истоданд. албатта бештари мухлисон дар ин озмои Шакармаҳмад Мирмаҳмадовро бартарӣ медоданд барои ғолиб омадан. хилофи ҳама гуфтаҳои мухлисон бубинед ки Хуршед Маҷидзода тавонист дар лаҳзаҳои аввали озмоӣ имтиёзи паҳлӯро ба даст биёрад ва боз ҳам як кӯшиши дигарро Маҷидзода мехост ки анҷом диҳад. Ҷаҳонгир Маҷидов ҳам бисёр бо эҳсосот дар ҳаяҷон дар паҳлӯи Шодмон Ризоев ва Кароматулло Ҳакимов нишастааст ва пайгири сабқати бародараш аст ки чӣ гуна Хуршед Маҷидзода дар муқобили қаҳрамони ҷаҳони гӯштингирӣ муборизаи ҷолиб, арзанда ва диданӣ нишон дода истодааст. дар наворҳои такрорӣ ҳам ҳолатҳои анҷомдодаи мисолҳои Хуршед Маҷидовро бори дигар барои мо нишон медиҳанд. акнун идомаи сабқатро таваҷҷӯҳ мекунем ки Мирмаҳмадов чӣ кор мекунад. то анҷоми вақт ҳоло фурсат ҳаст. 3 дақиқаи дигар вақт дорад. идомаи озмоӣ Шакармаҳмад Мирмаҳмадов каме аз пояш осеб бардоштааст ва бинобар ан ҳамин мушкилӣ рақобат кардан барояш бисёр мушкил шуда истодааст. воқеият барои анҷом додани усул хело ҳам наздик мешаванд. Хуршед Маҷидзода кӯшиш дорад ки ин бартариятро то анҷоми вақт нигоҳ дорад. яке аз мураббиёни барҷаста Владимир Елчанинов ҳам аз канори майдон нишастаасту рақобатро назорат мекунад. барои Шакармаҳмад Мирмаҳмадов озмоӣ кардан бисёр ҳам мушкил шуда истодааст ва бубинед ки дигар наметавонад ки озмоиро идома диҳад. вале ишора мекунад ки рақобатро идома медиҳад. инҷо ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ аст дар чемпионати Тоҷикистон дар соли 2026. ҳаракатҳо бештар мешавад аз ҷониби Мирмаҳмадов. дар ин ҳолат бояд усул иҷро карда шавад. Мирмаҳмадов набояд интизор монад ки вақт коҳиш ёбад. вале инҷо Хуршед Маҷидов паҳлӯи дуюмро ба даст меорад. ғолибиятро дар муқобили Шакармаҳмад Мирмаҳмадов.
ба қайд мегирад. албатта ҳамин аст варзиш, ҳамин аст зебогии варзиш. бештари мухлисон чун гуфтем ки бар он назар буданд, бештари мутахассисон ки мирмаҳмадов дар ин озмоӣ пирӯз мешавад ва муддаи асосӣ ҳам барои ғолиб омадан ба ҳисоб меравад. ва хуршед маҷидов хилофи ҳамаи ин назарҳо, хилофи ҳамаи ин гуфтаҳо коре кард ки акнун барои дар финал мубориза бурдан бо Шариф Назриев гӯем ки назарҳоро дигар кард. инҷо аст эҳтироми дӯстӣ, эҳтироми бародарӣ, эҳтироми дӯстдории варзишу варзишгарон, кафкӯбиҳо ба хотири ана ҳамин ҳолат, дӯстдориҳо ба хотири ҳунарнамоии ин ду чеҳра ва самимияти варзишгарон ҳамин гуна зебо аст. адои эҳтиром хуршед маҷидов рақибашро аз майдон берун баровард ва хуршед маҷидов акнун дар финал қарор дорад. рақобати марҳилаи нимниҳоӣ миёни бонувони вазни то 70 килограмм Шоҳида Қаландарова дар муқобили Меҳрунаи Манучер сабқатро барои ба финал рафтан оғоз карданд. Шоҳида Қаландарова дар рақобати аввалинаш Меҳруна Сауззодаро шикаст дод ва рақибаш бошад Меҳрунаи Манучер дар даври аввал озод буд. кӯшишҳо аз ҳарду ҷониб шоҳида баҳри иҷроиши усулҳо ва касби имтиёз ҳаракат карда истодааст. ва инҷо ҳам усул иҷро карда мешавад аз ҷониби Қаландарова. ҳалол баҳогузорӣ карданд. усуле ки Қаландарова анҷом дод. ҳамин тавр шоҳида пирӯз мешавад ва ба финал меравад. то ай майдон баромадани ҳамон одаме ки мебаракуд бикниш камира. не ай дар кунӣ.
рақобати дуюми марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 70 килограмм миёни бонувон Моҳира Сафарова озмоиро бо Гулафзо Гулова оғоз кард ва рақиби ин ҷуфт дар марҳилаи финалӣ бо Шоҳида Қаландарова мубориза мебаранд. кӯшишҳо идома дорад аз ҷониби ҳардуи ин бонувон барои Моҳира. огоҳӣ нишон доданд ва ҳаракатҳо идома дорад аз ҳарду ҷониб. Акобирова хосият дар марҳилаи нимниҳоӣ аз Моҳира Сафарова шикаст хӯрда буд. чеҳрае ки бо яктаки сафед нарнамоӣ карда истодааст. ва Гулафзо Гулова бошад дар даври аввал озод буд ва мустақиман озмоиро аз марҳилаи нимниҳоӣ оғоз кард. мавқеият бисёр ҳам барои Моҳира хуб аст дар ин ҳолат ки усул иҷро кунад ва талоши Гулафзо барои иҷро кардани усул буд дар ҳолати ба миён омада, вале имтиёзовар нагардид. кӯшишҳо идома меёбад, боз ҳам ҳаракатҳо аз ҳарду ҷониб. ҳаракат ба хотири иҷро кардани усул. боз ҳам наздик мешаванд. Моҳира танбеҳ дорад ва Гулафзо пешсаф аст ба хотири ду огоҳие ки ба Моҳира нишон дода шуд ва дар сурати ба анҷом расидани вақт ҳам бо чунин натиҷа Гулафзо ғолиб мешаваду ба финал меравад. вале акнун талошҳои Моҳира барои ба даст овардани имтиёз бештар аст. албатта довари ин қувозмоӣ доварони кунҷиро ба назди худ мехонад ва шояд ки атрофи огоҳии сеюм яъне хориҷ хулосагирӣ кунад. бале, огоҳии сеюм барои Моҳира Сафарова ин хориҷ аст ва ҳамин тавр Гулафзо Гулова ғолибиятро ба даст меораду ба финал роҳашро ҳамвор мекунад, ҷое ки бо Шоҳида Қаландарова барои ғолиб омадан сабқат мекунад.
рақобати аввали марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 100 килограмм. исроил раҳимов дар муқобили умар расулов овозмоиро оғоз карданд ва кӯшишҳои ин ду чеҳра барои роҳ ёфтан ба марҳилаи нимниҳоӣ вазни то 95 килограмм аст. исроил раҳимов соли гузашта дар чемпионати тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ мақоми аввалро ба даст оварда буд ва ин навбат мехоҳад ки аз он дастоварди соли гузашта дифоъ кунад ва имсол ҳам мақоми аввал, яъне нишони тиллоро ба даст биёрад, вале дар муқобили як тан аз рақибони сарсахт гӯем қарор дорад. иштибоҳ нахоҳем кард. умар расулов, нафаре ки дар охири соли 2025 дар чемпионати тоҷикистон оид ба ҷудо нишони тиллоро ба даст оварда буд. ин навбат акнун аз гӯштингирӣ мехоҳад ки ин натиҷаро нишон бидиҳад. умар расулов қаблан дар вазни то 86 килограмм баромад мекард. вазни худро иваз кард ва акнун дар вазни то 95 килограмм дар мусобиқаҳо иштирок мекунад. исроил раҳимов солҳои зиёд аст ки зери роҳнамоии мураббӣ Ризқиддин Раҷабов тамрин мекунад ва дар мусобиқаҳои ҳудуди кишвар, дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ чандин маротиба дар намудҳои гӯштин натиҷаҳои болову шоёнро ба даст овардааст ва ҳамоно кӯшишҳои ин ду чеҳра то ҳол натиҷаовар нест ва ғолиби ин ҷуфт ба финал меравад ва интизори рақобати улуғбек раҳимов. бисёр ҳам эҳтиёткорона мубориза бурда истоданд ва албатта то рақобати ниҳоӣ расидан хело ҳам кор барояшон душвор мешавад. мураббии умар суматулло расулов бо аъзам расулов аз канор барои шогирд маслиҳат дода истоданд ки бояд чӣ гуна мубориза барад ва барои ба даст овардани имтиёз кӯшишҳои беҳтару хубтар нишон диҳад ва пирӯз гардад. кӯшишҳои ин ду чеҳра ҳамоно бидуни натиҷа барои ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ ёфтанд
хело ҳам кӯшиш доранд. огоҳӣ барои исроил раҳимов нишон дода мешавад ба хотири камфаъол буданашон ва доварони кунҷӣ ишора мекунанд ки рақобат боз дошта шавад ва онҷо огоҳӣ ба исроил раҳимов нею бояд ки барои умар расулов нишон дода шавад. сонияҳои поёнии вақт. вақти асосӣ ғолибро муайян накард ва акнун дар вақти изофашуда 3 дақиқае ки барои ғолибро муайян кардан илова мешавад. муборизаро идома медиҳанд. танҳо як имтиёз метавонад ки ғолибро муайян кунад ва ин лаҳзаҳо ана ҳамон ҳолатҳое аст ки дар куштингирӣ инро ба хотири ба даст овардани имтиёзи тиллоӣ барои муайян шудани ғолиб ҷудо мешавад. дар ҷудо инро голден ско мегӯянд. инҷо ҳаракат аз ҷониби исроил раҳимов талоши иҷро кардани усули саризониро кард. тариқи саризонӣ нишастан ва партофт кардан ҳаракат намуд вале муваффақ нашуд. аз нав боз кӯшишҳояшон идома меёбад. умар расулов каме лад бардошт ба назди табибон меравад. то баргаштанаш мунтазир мешавем ва атрофи дастовардҳои исроил раҳимов дар боло зикр карда будем ки дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ натиҷаҳои хело ҳам хуб дорад. соли гузашта дар чемпионати тоҷикистон оид ба куштингирӣ исроил раҳимов дар муқобили улуғбек раҳимов мубориза бурда буд. исроил интизори баргаштани умар расулов мемонад. мо ҳам мунтазир мешавем ва баъд аз баргаштани исроил боз ту озмоиро пайгирӣ мекунем.
ҳамакнун Умар Расулов дигар бора рӯи гилем баргашт ва рақобаташон идома меёбад. ҳарду наздик мешаванд. кӯшишҳои ин паҳлавонон барои ба марҳилаи нимниҳоӣ рафтан ҳамоно бидуни натиҷа аст. ҳарду талош карда истоданд. кӯшишҳои навбатӣ. исроил кӯшиш мекунад, вале боз ҳам ҳаракати анҷом додаи Раҳимов бенатиҷа. камтар аз як дақиқаи дигар боқӣ мондааст. дар сурати ҳамин гуна пушти сар шудани вақт исроил ба даври баъдӣ меравад. ва инҷо саъю талош ва кӯшишҳои Умар ҳам кам нест. ҳаракат карда истодааст. талош дорад ки барои ба даст овардани имтиёз муваффақ шавад. сониyaи дигар боқӣ мондааст. кӯшишҳоро боз ҳам идома медиҳанд. ҳарду наздик мешаванд. ин сонияҳо хело ҳам сонияҳои лозиманд барои Умар Расулов, вале бинобар сабаби ба анҷом расидани вақт аз ҳисоби он ки Умар Расулов огоҳӣ дошт, исроил ғолибиятро ба даст меораду ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳашро ҳамвор мекунад. ҷуфти навбатӣ рӯи гилем мебароянд. Азиз Акрамов дар муқобили Туйчибек Шарипов. ҳарду дар чемпионати Тоҷикистон оид ба куштини ҷудо соли 2025 ҳунарнамоӣ бисёр олӣ нишон дода буданд. ва ин навбат акнун як нафар, ё Азиз ё Туйчибек, барои ба финал рафтан муваффақ мешаванд. яке аз идомаи сабқатҳо бенасиб мемонад. Азиз Акрамов бо яктаки сафед аст ва Туйчибек бошад бо яктаки сабз. адои эҳтиром бо ҳам дастфишорӣ мекунанд. рақобат оғоз меёбад. аз лаҳзаҳои аввал бинед ки чӣ гуна фишоровариро бештар мекунад Туйчибек.
این نوبت برای اجرا کردن اصول تویچیبک سری زانو می نشیند. در آن حالت باید کمی از دست رقیب فشار آوری را زیاد نماید و بعداً حرکت کند. برای تویچیبک هم آگاهی نشان داده شد و حرکت ها باز هم زیاد می شود. کوشش نوبتی تویچیبک حرکت ها را از جانب اکرموف تا حال مشاهده نمی‌کنیم. کوشش های نوبتی باز هم نزدیک می شوند. حرکت از جانب تویچیبک شریپوف با چنین شکل خیلی هم دشوار است و دست آوردن امتیاز. از این رو حرکت ها رو باید بهتر کنند، خوبتر نمایند. کوشش رو ادامه می یابد. تویچیبک پای هم یک حرکت رو انجام دادن اصول تلاش کردن میخواد ولی موفق نمی شود. باز هم به خاطر کم فعال بودن به عزیز اکرموف. آگاهی دوم تنبیه نشان داده شد. رو میباید که سمت کار رو دیگر کند. بهر اجرا کردن اصول ها تلاش نماید تا گوشتینی زیبا گیرد. وقت زیاد است. در وقتی باقی مانده برای به دست آوردن امتیاز هر دو امکانیت دارند. با چنین شکل خیلی هم مشکل است برای تویچیبک به دست آوردن امتیاز. از این رو باید حرکت ها رو بهتر کند و خوبتر اصول اجرا نماید. برای تویچیبک هم آگاهی دوم را نشان دادن و بالاخره تویچیبک شریپوف موفق می شود که همان اصول های پای در همه برای اجرا کردن داشت با هدفی در پیش گذاشته اش برسد. رقیب را با یک پرتافتی عالی شکست بدهد و به مرحله دیگر برود. بسیار حرکت عالی. اصول اجرا کرده تویچیبک را ما در نوارهای تکراری بعداً تماشا خواهیم کرد که چگونه زیبا سر زانو نشسته پای اجرا کردن اصول موفق گردید. توانست که رقیب را دوشان از زمین بیارد، پیروز شود و به مرحله دیگر راه یابد. ببینید که چگونه حرکت عالی داشت. از آغاز سبقت یک چند مرتبه برای انجام دادن این اصول حرکت کرد، کوشش نمود، بالاخره به هدفی در پیش گذاشته‌اش رسید و توانست که پرتافت زیبایی را انجام داده رقیب را شکست بدهد.
рақобати навбатӣ миёни яке аз паҳлавонҳои номошно улуғбек раҳимов бо акмал муродов оғоз ёфт. албатта натиҷаҳои ин паҳлавонон барои дӯстдорон ва дилбохтагони гӯштингирӣ бар аъло аён аст. акмал муродов чеҳрае ки қаблан дар гӯштини ҷудо баромад мекард, дар вазни то 81 килограмм тавонист ки дар мусобиқаҳои бонуфузи сайри ҷаҳонии ҷудо кишвари моро муаррифӣ кунад ва ҳатто роҳхати бозиҳои олимпии Токио 2020-ро ҳам ба даст оварда буд. акмал муродов акнун дар вазни то 95 килограмм дар гӯштингирӣ ҳунару маҳорати худро мехоҳад ки имрӯз нишон бидиҳад то марҳилаи 4-1 ниҳоӣ хуб дурахшид барои ба нимфинал рафтан бо улуғбек раҳимов мубориза бурда истодааст. улуғбек раҳимов паҳлавон аз сулолаи раҳимовҳо додари Тимур Раҳимов аст. ҳунарнамои ин чеҳра ҳам дар майдонҳои гӯштингирӣ дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ хело хуб аст. мо чандин маротиба дар чунин мусобиқаҳо маҳорати олии улуғбек раҳимовро дида будем. соли гузашта дар ин мусобиқа чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар соли 2025 то марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфт ва аз ҳамнасаби худ Исроил Раҳимов шикаст хӯрд, барандаи нишони нуқра гардид. акнун ин навбат мехоҳад ки маҳорати олӣ нишон диҳад, ҳунарнамоӣ зебо кунад ва унвони қаҳрамониро ба даст биёрад, чун дар пешин паҳлавононро мусобиқаҳои бонуфузи сатҳи байналмилалӣ ҳафтумин ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба гӯштингирӣ ва инчунин дуюмин чемпионати ҷаҳон интизор аст. аз ин рӯ онҳоро мебояд ки маҳорати олӣ нишон диҳанд. ва инҷо як партофтам аз ҷониби акмал муродов чӣ гуна ҳунарнамоии зебо нишон медиҳаду пешсаф мешавад. акмал муродов акмал муродов билохира муваффақ шуд барои ба даст овардани имтиёз. пешсафиро дар ихтиёр гирифт. акнун дар вақти боқимонда ҳам кӯшиш мекунад ки ин бартариро идома диҳад, ғолиб шаваду ба нимфинал роҳ ёбад. вале акнун ҳаракатҳо аз ҷониби улуғбек раҳимов бештар мегардад. кӯшиш мекунад ки аз имтиёзи аз даст рафта ҷубру намояд. ҳаракатҳои зиёд, кӯшишҳои бештар аз ҷониби улуғбек дида мешавад, вале акмал ҳам новбаста аз пешсафӣ боз ҳам барои иҷроиши усулҳо ҳаракат дорад. идомаи рақобат. акмал муродов ҳам дигар бора баҳри иҷроиши усулҳо дар талош аст. лаҳзаи кӯшиши Исроил Раҳимов улуғбек раҳимовро маъзарат мушоҳида намудем ки баҳри
به دست آوردن امتیاز تلاش نمود، ولی حرکتی بهتر، کوششی نتیجه آور باید که انجام دهد. فشار آور اکمل مرادوف را مشاهده میکنیم. کمتر از 1 دقیقه دیگر تا فرجام وقتی آزمایی باقی مونده است. خسرو شایف هم اشاره میکند که رقابت ها ادامه دهند. اولوغبک رحیموف کمی از دست شوسه برداشته است، به نزد طبیبان رفت. اکمل مرادوف هم انتظاری به میدان برگشتن رقیب است و اولوغبک برمیگردد و رقابت را ادامه میدهند. 40 ثانیه باقی مانده است. در 40 ثانیه کی بهتر هنرنمایی میکند؟ پیگیر میشویم اولوغبک در حال برای پیدا کردن حالت مناسب و اجرا کردن اصول ها کوشش دارد. برای اکمل مرادوف آگاهی نشان داده می شود به خاطر از گلیم بیرون برآمدن و باز هم نزدیک می شوند و ادامه می دهند. این طور رقابت ادامه می‌یابد. ثانیه های پایانی وقت. آگاهی دوم هم برای اکمل به خاطر کم فعال بودنش تنبیه گردید. همین طور به خاطر به انجام رسیدن وقت رقابت را داور هم باز داشت و وانمون برتریت امتیازی پهلو. اکمل مرادوف اولمپیاد را در مقابل اولوغبک رحیموف به دست آورد و به مرحله نیم نهایی راه یافت. جفتی نوبتی روی گلیم آمدند. وهاب حیدر با محمد اقبال تاشف، یکی از دسته دوشنبه یک و دیگری از دسته ولایت سوخت در چمپیونات تاجیکستان اوید به گشتینگیری در سال 2026 نامنویس شدند و از این دسته ها هنرنمایی دارند. محمد اقبال توشف در چمپیونات تاجیکستان اوید به جودو در سال 2025 هنرنمایی خیلی خوب نشان داد. از محمد جان عبدالجلیل زاده ناکام شده بود و اینجا یک پرتافتی عالی را انجام میدهد. توشف پیش صف هم می شود با امتیاز پهلو. اکنون کار رنگی دیگر میگیرد. توشف با یک حرکتی عالی توانست که پیشرفتی را در اختیار گیرد. 4 دقیقه است تا انجام
рақобат аз инро тошевро мебояд ки бо он имтиёзи ба даст овардааш қонеъ нашавад. ин навбат ваҳоб мехост ки ба ҳамон шакл усул иҷро кунад ва тошев бошад барояш имконият надод. боз ҳам ҳаракатҳоро идома медиҳанд. фишороварӣ аз ҷониби ҳайдаров зиёд ба чашм мерасад. барои муҳаммад иқбол дар баробари он ки имтиёзи паҳлӯ дошт боз огоҳӣ нишон дод довар. хело ҳам наздик гӯштин мегиранд. мавқеият хело ҳам хуб аст ва ҳаракати дигар бораи муҳаммад иқбол тошев паҳлӯ имтиёзи комили ҳалол ва ҳамин тавр тошев ба нимфинал меравад. ҳунарнамоӣ хело хуб кард муҳаммад иқбол тошев. аз лаҳзаҳои аввал бартариро рӯи даст гирифт. то анҷоми вақт тавонист ки паҳлӯи дуюмро ҳам ба даст биёрад ва пирозиашро ба қайд гираду ба финал ба нимфинал роҳ ёбад. ҳамин тавр акнун рақобати ниҳоии вазни 70 килограммро миёни бонувон пайгир мешавем, ҷое ки шоҳида қаландарова як тан аз гулдухтарони муваффақ бо рақибаш гулафзо гулова барои ба даст овардани мақоми аввал нишони тилло озмоиро оғоз карданд. инҷо як ҳаракат аз ҷониби шоҳида буд ва боз ҳам аз нав ҳаракатҳоро идома медиҳанд, наздик мешаванд. албатта таҷрибаи шоҳида нисбат ба гулафзо зиёдтар аст. дар қаҳрамони ҷаҳон ҳам қаландарова баромад карда буд аз куштингирӣ. нишони нуқраро ба даст овард. огоҳӣ барои гулафзо нишон дода шуд аз ҷониби довари инқилозмоӣ ва як ҳаракати хубе ҳам аз ҷониби қаландарова буд ки имтиёзи паҳлӯ ба ҳугзорӣ гардид. боз ҳам наздик мешаванд ва қувозмоиро идома медиҳанд. фишороварӣ ҳамоно аз ҷониби қаландарова аст. новобаста аз бартарӣ пешсаф буданаш ҳамоно кӯшиш карда истодааст ки қабл аз анҷоми вақт муваффақ шавад ва пирӯзиро ба даст биёрад.
نوبت دیگر کوشش میکنند. حرکت ها از جانب قلندر. کوششی نوبتی و همینطور با یک پرتافتی جولی شاید توانست که گل افزار را شکست بدهد و همینطور عنوان قهرمانی تاجیکستان را در سال 2026 در وزن تا 70 کیلوگرم میان بانوان به دست بیارد. گل افزار گلوه باشد برنده نشانه نقره گردید. باز هم در نوارهای تکراری هنرنمایی این جفت را مشاهده میکنیم که چگونه مبارزه بردند و چگونه قلندر و توانست که با امتیاز کامل حلال پیروزی را به دست بیارد. رقابت مرحله نیم نهایی وزن تا 95 کیلوگرم میان اسرائیل رحیموف و رقیبش تویچیبک شریپوف آغاز می شود. روسنجی را داوران درجه جمهوریوی حکمی می کنند. اکنون دو نفره که و اینجا ببینید که چگونه حرکتی هایی از جانب اسرائیل رحیموف، ولی داور اشاره میکند که این بعد از امر داور بود. رقابت ادامه می‌یابد. بسیار هم حالت خوب را اسرائیل پیدا کرد ولی بعد از امر داور اون کار رنگ دیگر میگیرد. کوشش ها دیگر میشود. باز هم نزدیک می شوند. اکنون بهر مظفریت تلاش می کنند. نوبت تویچیبک. کوشش اجرا کردن اصول را داشت. باز هم حرکت از جانب تویچیبک شریپوف. کمکاری اسرائیل را به نوبت میگیرد. داور برایش آگاهی اول را هم نشان داد. باز هم اسرائیل کوشش میکند. از روی قاعده های گوشتینگیری وقتی که حرکت انجام یافت زانوی ورزشگر در روی گلیم رسید. دیگر رقابت باز داشته می شود، یعنی ادامه نمی‌یابد. تویچیبک شریپوف دو روز قبل در چمپیونات تاجیکستان اوید به سام هنرنمایی کرده بود. اشتراکی عالی داشت. برنده نشانه
тилло гардид ва ин навбат аз гӯштингирӣ баромад карда истодааст ва баҳри ба даст овардани медали тилло аз намуди гӯштингирӣ ҳам дар талош аст бо қаҳрамони соли 2025 аз ин риштаи варзиш исроил раҳимов барои ба финал рафтан дар талош аст, кӯшиш дорад. ҳамоно кӯшишҳои ҳарду натиҷаовар нагаштааст, танҳо барои исроил раҳимов огоҳӣ нишон медиҳад. довар ишора мекунад ки рақобатро идома диҳанд ва мавқеият барои иҷро кардани усул буд барои исроил, вале туйчибек ҳам акнун инро пайхас кард ва кӯшиш намуд ки ин ҳолати мушкилро бартараф кунад. ҳарду аз гиребони якдигар бисёр ҳам хуб доштанд ва дар ин ҳолат бояд мунтазир нашаванду барои иҷро кардани усул талош кунанд. ва минтав ҳолати баҳс барангез партофт буд, вале баҳогузори бакӣ. албатта инро дар наворҳои такрорӣ тафтиш мекунанд доварон ва мо ҳам ин ҳолатро пайгир мешавем. албатта ҳаракат аз ҷониби исроил раҳимов оғоз ёфта буд, вале зидди ҳамла аз ҷониби туйчибек шарипов ҳаст. боз ҳам ин ҳолатро бори дигар мушоҳида мекунем. ҳаракати туйчибек шарипов зидди ҳамлае ки аз ҷониби ӯ буд ҳалол баҳогузорӣ мешавад. туйчибек шарипов дар ин рақобат дар муқобили исроил раҳимов ғолиб мебарояду ба финал меравад. бисёр ҳаракати хуб дошт, зидди ҳамларо бисёр ҳам олӣ истифода кард ва тавонист ки пирӯзиро моли худ кунад. дар наворҳои такрорӣ боз ҳам ана ҳамон ҳолати олие ки аз ҷониби туйчибек буд таваҷҷӯҳ мекунем ва партофти зебое ки анҷом дод ӯро ба финал бурд. рақобати дуюми марҳилаи нимниҳои вазни 95 килограмм хӯозмӯи миёни акмал муродов ва муҳаммад иқбол тошев оғоз мешавад. баъд аз ин рӯсанҷӣ рақобатҳои ниҳоӣ оғоз мешавад ва аз рӯи 4 вазн сабқатҳо дар рӯзи дуюми чемпионати тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ доир мегардад. миёни мардон ва як вазне ки миёни бонувон дар вазни 70 килограмм буд. рақобати ниҳоӣ анҷом ёфт ва шоҳида қаландарова унвони чемпиони тоҷикистонро дар соли 2026 ба даст овард. кӯшишҳои акмал муродов ва инчунин
محمد اقبال توشف هم برای به فینال رفتن و در مقابل محمد اقبال توشف هم مبارزه بردن است. هر دو کوشش میکنند. اکمل میخواهد از محمد اقبال هرچی زودتر امتیاز بگیرد و خواهش محمد اقبال برعکس همین گفتار است. اکمل مرادوف سالهای اخیر زیر راهنمایی مربی فرخ صابرов تمرین میکند در کلوب ورزشی پرویز صابرov. تا رسیدن به این مرحله بسیار هم هنرنمایی خوب نشان داد. محمد اقبال توشف در چمپیونات تاجیکستان در سال 2025 از گشتن جودو میان جوانان تا 23 ساله هنرنمایی عالی انجام داد. عنوان قهرمانی را به دست آورد در میدان‌های گشتنگیری از این رشته ورزش. نمود اجدادی ما سال گذشته در میدان گشتنگیری ناحیه رشت شاه جایزه به دست آورده بود. اکنون بهر غالب آمدن در چمپیونات تاجیکستان در سال 2026 مبارزه شدید را در مقابل اکمل مرادوف نشان می‌دهد. هر دو در حالت بسیار هم مشکل قرار دارند. در چنین حالت‌ها گفته نمی شود که کی میتواند موفق شود برای به دست آوردن امتیاز. هر دو سعی، تلاش و کوشش دارند. رقابت باز داشتن می شود و برای کی آگاهی نشان می‌دهد داور. اشاره گردید که آزمایی دومه یابد و تا انجام وقتی اساسی هم برای اکمل آگاهی نشان دادند. اینجا یک کوشش هم از جانب او بود. نوبت دیگر حرکت ها از جانب محمد اقبال هم اکمل مرادوف باز هم به همون شکل از کمربند یک دیگر خوب داشتند ولی از دلم بیرون شد. محمد اقبال توشف باز هم حرکت ها ادامه دارند. کمتر از یک دقیقه باقی مانده است. 35 ثانیه تا انجام وقت اساسی.
موقعیت بسیار هم خوب است و این حالت را باید که با درستی استفاده برند. باز هم یک حرکتی عالی، باز هم یک پرتافتی زیبا. پهلو برای اکمل مرادوف نشان دادن. کفکوبی های پهلوانان دیگر برای حرکتی انجام داده اکمل مرادوف. البته که از جانب داوران این حالت باز هم تفتیش کرده می شود. البته اینجا امتیاز هست. بهاگذاری داور پهلو با اکمل مرادوف و حرکت از جانب تاشوف هم بود. خلاصه گیری بعد از تفتیش داوران. بار دیگر در نوار تکراری این چیز رو ما پیگیری میکنیم و خواهشم کرده می شود که برای ما بار دیگر این حالت نشان داده شود. از جانب اکمل مرادوف حرکت آغاز یافت و پهلو است. پهلویی که داور مرکزی بهاگذاری کرده بود و اکنون محمد اقبال اشاره‌وری را بیشتر میکند ولی ثانیه‌های پایانی وقت است. خیلی هم دشوار است برایش. کوشش از جانب تاشوف. حرکت از جانب محمد اقبال. تاشوف پهلو میگیرد. انا زیباگی گوشتین. انا کارو منا کار. تاشوف در 15 ثانیه‌ای که باقی مانده بود حرکتی عالی انجام داد. امتیاز پهلو گرفت و در نوارهای تکراری این چیز رو یک بار دیگر ما البته که میبینیم. اصولی که تاشوف اجرا کرد. بار دیگر نوار تکراری برای ما نشان داده شود و داوران هم این حالت را تفتیش میکنند. اکنون 5 ثانیه‌ای که باقی مانده بود به انجام میرسد. هر دو امتیاز پهلو دارند ولی در برابر پهلو اکمل مرادوف آگاهی داشت. از حساب آن که اکمل مرادوف آگاهی دارد غالبیت به محمد اقبال تاشوف داده می شود. اکنون محمد اقبال تاشوف به فینال می رود و در مقابل تویچیبک شریپوف بهر به دست آوردن مقام اول افتخاری مبارزه می برد.
амакнун дӯстдорон ва дилбохтагони гӯштингирӣ ба рақобатҳои ниҳоӣ ҳам мерасем. акнун ҳама аҳли толор интизори рақобатҳои ниҳоӣ ҳастанд. 4 вазне ки мардон дар рӯзи дуюми сабқатҳо мубориза бурданд баҳри унвони қаҳрамонӣ. баъд аз чанд лаҳза сабқатҳоро оғоз мекунанд. дар вазни 78 килограмм муҳаммадшариф наҷмиддинов бо субҳиддин халилзода мубориза мебаранд. доварони рӯи гилем дар рақобати аввали ниҳоӣ муайян шуданд. рақобатро довари дараҷаи байналмилалӣ хусрав шошоев ҳакамӣ мекунад. муҳаммадшариф наҷмиддинов бо яктаки сафед аввалин шуда вориди майдон шуд ва инчунин субҳиддин халилзода ҳам бо яктаки сабз аст. муҳаммадшариф наҷмиддинов соли гузашта унвони қаҳрамониро дар вазни 78 килограмм ба даст оварда буд. ба ин навбат мехоҳад ки аз ғалабае ки соли қаблӣ дошт дар ин сол ҳам он натиҷаро нишон бидиҳад. рақобат оғоз мешавад. эҳтиром ба якдигар дастфишорӣ мекунанд ва акнун сабқат оғоз мешавад. аз лаҳзаҳои аввал барои иҷро кардани усул муҳаммадшариф наҷмиддинов талош мекунад. хело ҳам лаҳзаи ҳасос аст. лаҳзае аст ки барои ҳар як варзишгар ҳар сония нақш дорад. ҳар ҳаракат бисёр муҳим аст. ҷое ҳаст ки барои мақоми ифтихорӣ, мақоми аз ҳама боло, зинаи аввал мубориза бурда мешавад. нафароне ки дар чемпионати тоҷикистон дар соли 2026 пирӯзиро ба даст меоранд, унвони қаҳрамониро соҳиб мешаванд. дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ду мусобиқаи бисёр ҳам бонуфуз. ҳафтумин ҷоми раиси шаҳри душанбе оид ба гӯштингирӣ ва дуюмин қаҳрамони ҷаҳони гӯштингирӣ метавонанд ки тоҷикистонро муаррифӣ намоянд. кӯшишҳои ҳарду дар дақиқаи аввал бидуни натиҷа ва акнун дар идома боз ҳама гуна ҳаракатҳо саъю талоши худро анҷом медиҳанд то муваффақ шаванд ки пирӯзиро моли худ намоянд. идомаи рақобат. албатта аз якдигар шинохти хуб доранд, маҳорати якдигарро хуб медонанд. муҳаммадшариф наҷмиддинов соли гузашта дар финал ғолиб омада буд ва ин навбат ҳам мехоҳад ки ба мисли соли қаблӣ пирӯз бимонад. субҳиддин ҳаракат мекунад. кӯшишҳои халилзода, мавқеят барои иҷро кардани усул. хушқадам хусравов ҳам аз канор асту барои субҳиддин маслиҳат медиҳад. барои муҳаммадшариф огоҳии аввалро ҳам ба хотири камфаъол буданаш нишон дод. хусрав шошоев довари ин рақобат ва ин огоҳӣ ба он хотир аст ки бояд корро дигар кунад. муҳаммадшариф самти дигар ҳаракат дошта бошад ва барои ба даст овардани имтиёз пирӯз шавад. боз ҳам наздик мешаванд. муҳаммадшариф ҳаракат карда истодааст.
дар ин вазн қоим шукронов бо наврӯз каримзод ҷойҳои сеюмро ба даст оварданд. Владимир Елчанинов барои мо нишон дода мешавад ки дар иҳотаи мухлисони гӯштингирӣ рақобатҳои ниҳоии рӯзи дуюми чемпионати Тоҷикистонро аз наздик пайгирӣ дорад. яке аз мураббиёни барҷаста аз Федератсияи Русия ки дар тарбия кардани бештари паҳлавонони мо саҳми бориз гузоштааст. ва таваҷҷӯҳ мекунем боз ҳам рақобати Наҷмиддиновро бо Халилзода. ҳаракат аз ҷониби Муҳаммадшариф Наҷмиддинов бадан баҳогузорӣ гардид. инро мо боз ҳам дар наворҳои такрорӣ мушоҳида мекунем ки он ҷо баъдан барои мо нишон дода мешавад. рақобат идома меёбад, ҳаракатҳо бештар мешавад, фишоровариҳо аз ҷониби Суфиддин Халилзода албатта ки зиёд мегардад, чун имтиёзи баданро аз даст дод. бояд ки корро дигар кунад, ҳаракатҳоро зиёд намояд ва баҳри ба даст овардани имтиёзи зарурӣ талошҳои бештару хубтар анҷом бидиҳад. хело ҳам кӯшиш доранд ҳар ду, ҳам Субҳиддин ва ҳам Муҳаммадшариф. ҳаракати навбатӣ боз ҳам Халилзода дар талош аст. фишоровариҳо баъд аз он ки имтиёзи баданро аз даст дод хело зиёд гардид, хело ва хело. дақиқаи охир, кӯшиши навбатӣ аз ҷониби Субҳиддин. огоҳии дуюм барои Муҳаммадшариф Наҷмиддинов. ин танбеҳ аст. дар баробари танбеҳ имтиёзи бадан дорад. кӯшишҳои навбатӣ, ҳаракатҳо аз ҷониби Субҳиддин Халилзода. хело ҳам кӯшиши зиёд мекунанд ва ин ҷо имтиёзи дигар бораи бадан ба Наҷмиддинов Муҳаммадшариф дода мешавад. толор ҳама ду тақсим шуданду қисмати Муҳаммадшариф Наҷмиддинов ва қисмати дигар Суфиддин Халилзодаро дастгирӣ мекунанд. 15 сонияи дигар кӯшиши навбатӣ аз ҷониби Наҷмиддинов буд. ва бубинед ки Шаҳбоз Саид Аброров барои Муҳаммадшариф Наҷмиддинов маслиҳат дода истодааст то ки лаҳзаҳои боқимондаро чӣ гуна пушти сар кунад. Шаҳбоз Саид Абророве ки худ дар чунин майдонҳо солҳои гузашта ҳунарнамоии воло нишон медод дар вазни 65 кг. ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасаду Муҳаммадшариф Наҷмиддинов пирӯзиро соли дуюм пайи ҳам дар чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ ба даст меорад ва дар муқобили Субҳиддин Халилзода ғолиб мешавад. Субҳиддин Халилзода бисёр ҳам муборизаи шадид анҷом дод, арзанда ҳунарнамоӣ кард, рақобати ҷолиберо пешкаши мухлисон намуд, вале бартарият насиби Муҳаммадшариф Наҷмиддинов шуд. ҳамин тавр Муҳаммадшариф Наҷмиддинов унвони қаҳрамони Тоҷикистонро дар соли 2026 аз намуди гӯштингирӣ ба даст овард. ин ҷо як ҳаракати олиро ҳам барои мухлисон пешкаш мекунад ва Субҳиддин Халилзода бошад барандаи нишони
نقره می شود. دوستداران و دلباختگان هنر محمد شریف نجمیدینов برایش این پیروزی را مبارکباد میگویند و همکنون او امکانیت پیدا میکند که در هفتمین جام رئیس شهر دوشنبه و قهرمانی جهان یکی از نفران برای معرفی تاجیکستان در این وزن باشد. دورهای تکراری را پیگیر میشویم که چگونه مبارزه پرشدت بود، پرشدت جریان گرفت و دو امتیازی بدنی که نجمیدینов به دست آورد او را در این رقابت غالب گردانید. همکنون فینال وزنی تا 86 کیلوگرم. حقنظر نظرов قهرمان جهانی گوشتنگیری با بهروز ایمامov پهلوان از دسته ولایت مختار کوهستانی بدخشان بهر به دست آوردن نشان طلا عنوان قهرمانی مبارزه میبرد. رقابت برای به دست آوردن نشان طلای این وزن هم آغاز یافت. حقنظر نظرов از لحظه های اول کوشش دارد که برتری نشان دهد برای به دست آوردن امتیاز موفق شود. داور درجه جمهوریوی عبداللطیف دولتов اشاره کرد که دیگر باره از مرکزی میدان رقابتشان ادامه یابد. آگاهی برای حقنظر نظرов نشان داده شد. کوشش از جانبی او پهلو میگیرد. حقنظر پهلو میگیرد و پیش صف میشود. تا انجام وقت و فرصت زیاد است. باز هم نزدیک میشوند. باز هم خیلی نزدیک. رقابت ادامه می‌یابد و یک حرکت دیگر باره از جانب حقنظر نظرov پهلو حلال آهوگذاری می‌گردد و حقنظر در کوتاه‌ترین فرصت پیروزی را در مقابل بهروز ایمامov به دست آورد و عنوان قهرمانی تاجیکستان را در سال 2026 در وزن تا 86 کیلوگرم مال خود کرد. و اکنون امکانیت پیدا میکند برای اشتراک کردن در مسابقه های با نفوذ بین المللی. در نوارهای تکراری هنرنمای حقنظر را بار دیگر توجه میکنیم که چگونه مبارزه برد و بالاخره موفق شد که
бо ҳунарнамоии олӣ дар ин вазн пирӯзиро моли худ кунад. дар ин ҳолат сараввал имтиёзи паҳлӯ гирифт ва баъдан дери нагузашта боз ҳам ҳамин натиҷаро нишон дод ва бо 2 имтиёзи паҳлӯ ғолибиятро ба даст овард. муҳаммад иқбол тошев бо туйчибек шарипов дар финали вазни то 95 килограмм рӯбарӯи якдигар қарор доранд. ақуозмоӣ барои ба даст овардани нишони тиллои ин вазн оғоз мешавад. туйчибек шарипов бо яктаки сафед аз дастаи шаҳри душанбе ва муҳаммад иқбол тошев бо яктаки сабз аз дастаи вилояти суғд дар чемпионати имсола баромад карданд. баъд аз заҳмату кӯшишҳои зиёд тавонистанд ки ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбанд ва акнун баҳри ба даст овардани имтиёзҳо аз лаҳзаҳои аввал талош доранд. туйчибек шарипов дуруст қабл дар ин макон барандаи нишони тилло аз гӯштини самбо шуда буд ва ин навбат имтиёзи паҳлӯро ҳам аз даст дод. то анҷоми вақт ҳоло фурсат зиёд аст. аз ин ро муҳаммад иқбол барои ғолиб омадан бояд ки вақти боқӣ мондаро вале инҷо бубинед ки ҳалол баҳогузорӣ мекунанд ҳаракати анҷом додаи туйчибек шариповро. боз ҳам дар наворҳои такрорӣ ин ҳолат тафтиш карда мешавад ва баъдан хулосагирӣ мекунанд. довари рӯи гилем ҳалол баҳогузорӣ кард, вале дар наворҳои такрорӣ боз ҳам санҷида мешавад. бори дигар ин ҳолатро хоҳиш мекунем ки барои мо нишон диҳанд ва баъдан хулосаи ниҳоии доваронро мунтазир мешавем. албатта ки ҳаракат бисёр ҳам хуб буд аз ҷониби тошев, аз ҷониби туйчибек шарипов. пештафиро тошев дар ихтиёр дошт ва акнун темур раҳимов, як тан аз чеҳраҳои саршинос, паҳлавони муваффақе ки солҳои пештар аз гӯштингирӣ баромад мекард ва солҳои охир дар мусобиқаҳои бонуфузи сатҳи ҷаҳонӣ кишвари моро аз намуди ҷудо муаррифӣ кард ба таври арзанда. имтиёзи ҳалоле ки барои туйчибек довари ин рақобат нишон дода буд бозпас гирифта шуд. баъд аз тафтиши доварон имтиёзи паҳлӯ баҳогузорӣ шуд. акнун баробарӣ аст, ҳарду паҳлӯ доранд, вале дар идомаи вақт барои пешсаф шудан, ғолиб омадан ҳарду боз кӯшишҳои бештар, ҳаракатҳои имтиёзоварро бояд анҷом диҳанд.
комроншои устопирён барои паҳлавон аз дастаи вилояти суғд Тошев маслиҳат медиҳад ки бояд чӣ гуна мубориза барад дар муқобили Туйчибек. ва чун гуфтем ки 2 рӯз қабл дар ин макон Туйчибек унвони қаҳрамониро аз Гӯштини Самбо ба даст оварда буд ва агар пирӯзӣ насибаш шавад дар давоми як ҳафта дар 2 мусобиқаи ҷумҳурӣ чемпионати Тоҷикистон унвони қаҳрамониро ба даст меорад ва барои ба даст овардани ин натиҷа заҳматҳои зиёд, кӯшишҳои хело ҳам арзанда бояд паҳлавон анҷом диҳад то ба ин натиҷа даст ёбад. Туйчибек дар баробари имтиёзи паҳлӯ огоҳӣ дорад. аз ин ро ром мебояд ки ҳаракатҳои имтиёзоваро боз ҳам анҷом диҳад, зеро ки дар сурати ба анҷом расидани вақт пирӯзӣ насиби Тошев мешавад, ба хотири он ки рақиб огоҳӣ дорад. боз ҳам як ҳаракати дигар аз ҷониби Туйчибек буд. имтиёзи бадан барои Туйчибек нишон дода шуд ва пешсаф ҳам гардид. кӯшиши навбатӣ аз ҷониби Муҳаммад Иқбол Тошев. чӣ паҳлӯ баҳогузорӣ мекунанд. паҳлӯ ҳалол барои Муҳаммад Иқбол Тошев. бисёр ҳаракати олӣ, бисёр ҳунарнамоии ҷолиб. воқеан дар ин рақобат, дар ин нерӯсанҷие ки Муҳаммад Иқбол Тошев бо Туйчибек Шарипов дошт, мо як зебогиро дидем. сараввал Тошев пешсаф гардид, баъдан Муҳаммад Иқбол ҷавоби сазовор дод ва дар идома боз пешсафиро Туйчибек дар ихтиёр гирифт ва баъдан боз билохира Муҳаммад Иқбол Тошев тавонист ки пирӯз шавад, сазовори нишони тилло гардад ва унвони қаҳрамониро дар вазни то 95 килограмм дар соли 2026 ба даст биёрад. дар наворҳои такрорӣ ҳунарнамоии ин ду чеҳраро боз ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна муборизаи арзанда нишон доданд ва билохира Тошев пирӯзиро ба даст овард. доварони рӯи гилем дар рақобати ниҳоӣ вазни ба изофаи 95 килограмм. довари марказӣ Баҳодур Ҳалимов довари дараҷаи байналмилалӣ аст. доварони кунҷӣ бошад Абдуллатиф Давлатов бо Азизи Бахтиёр. доварони дараҷаи ҷумҳуриявӣ рақобати ниҳоии вазни ба изофаи 95 килограммро
ҳакамӣ мекунанд. Шариф Ҷоназриев бо яктаки сафед ва Хуршед Маҷидов бошад бо яктаки сабз. барои ба даст овардани нишони тилло миёни сангинвазнҳо повозмоиро оғоз карданд. падари Хуршед Маҷидов ҳам рақобати фарзанди худро аз наздик пайгирӣ дорад. инҷо барои мо ҳам дар рӯи экран нишон дода шуд. повозмоӣ оғоз шуд. кӯшишҳо аз ҳарду ҷониб аз лаҳзаҳои аввал оғоз ёфт. ҳам Шариф ва ҳам Хуршед бисёр кӯшишҳои зиёд анҷом доданд барои расидан ба финал. ин ҳолатро ҳаракате ки аз ҷониби Шариф буд, довари рӯи гелем ишора мекунад ки бори дигар тариқи наворҳои такрорӣ тафтиш намоянд доварон ва баъд аз хулосагирӣ рақобат идома меёбад. бадан баҳогузорӣ карданд. ҳаракате ки барои мо нишон дода шуд аз ҷониби Шариф Назриев. пешрафиро Шариф дар ихтиёр мегирад. варзишкар аз дастаи хатлон 2 боз ҳам наздик мешаванду идома медиҳад. мавқеят бисёр ҳам хуб аст барои Шариф Назриев. рақобат боз дошта шуд барои Хуршед Маҷидов. огоҳӣ нишон медиҳад довар. боз ҳам ҳаракат аз ҷониби Хуршед. акнун Маҷидзода барои имтиёзи аз даст рафта мехоҳад ки кӯшиш кунад ва муваффақ шавад барои ба даст овардани имтиёз. Мустақим Аминов мураббии Хуршед Маҷидзода дар ҳар ҳолате ки мусоид аст барои шогирд маслиҳат дода истодааст ки чӣ гуна бояд кӯшиш кунад ва мубориза бараду имтиёз бигирад. соли гузашта Шариф Назриев дар ин ҷо барои ба даст овардани нишони тилло Шакармаҳмад Мирмаҳмадовро шикаст дода буд. ин навбат Шакармаҳмад Мирмаҳмадов дар марҳилаи нимниҳоӣ аз Хуршед Маҷидзода шикаст хӯрд ва ба ҷои ӯ Хуршед ба финал баромад. ҳаракатҳо идома доранд. боз ҳам як кӯшиш аз ҷониби Хуршед. олӣ ҳунарнамои арзанда. албатта то расидан ба финал худ аллакай қаҳрамонӣ аст, вале акнун барои касби нишони тилло рақобат боз ҳам шиддатноктар, ҷаззобтар ва ҷолибтар мешавад. ҳаракатҳо аз
ҷониби хуршед маҷидзода баъд аз он ки имтиёзи баданро аз даст дод хело зиёд гардид, ҳаракат карда истодааст ки аз Шариф Назриев имтиёз бигирад. ҳаракатҳои идома дорад. кӯшишҳои Хуршед. Хуршед ҳаракат дорад ки қабл аз анҷоми вақти асосӣ соҳиби имтиёз шавад. ҷаҳонгир ҳам барои Хуршед машварат медиҳад. кӯшиши навбатӣ. боз ҳам Шариф дар ин ҳолат талош намуд. ҷаҳонгир ишора мекунад ки чӣ гуна корро самти дигар гирад ва баъдан баҳри анҷом додани усул кӯшиш намояд. камтар аз 1 дақиқаи дигар. огоҳӣ барои Шариф Назриев нишон дода шуд. акнун Хуршедро мебояд ки баҳри ба даст овардани имтиёз кӯшиш намояд. паҳлӯ барои Шариф Назриев. зидди ҳамла. ҳаракати хуберо ҳам Шариф анҷом дод. ишора гардид ки боз ҳам рақобат идома ёбад. Хуршед боз талош мекунад. ҳаракати навбатӣ Хуршед Маҷидов. вале боз ҳам зидди ҳамла аз ҷониби Шариф Назриев бисёр ҳам ба маврид истифода шуду паҳлӯи дуюмро ба даст овард. паҳлӯ имтиёзи ҳалол. ва ҳамин тавр Шариф Назриев пирӯзиро ба даст меораду соли дуюм пай ҳам ғолиби вазни ба изофаи 95 килограмм дар чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ мешавад. Шариф Назриев ҳам акнун миёни сангин вазнҳо дар соли 2026 боз ҳам беҳтар будани худро исбот намуд. рақами 1 боқӣ монд ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳафтумин ҷоми раиси шаҳри Душанбе ва дуюмин қаҳрамонии ҷаҳони гӯштингирӣ кишвари моро муаррифӣ мекунад. Хуршед бисёр талош кард. ҳунарнамоии арзанда нишон дод. баъд аз шикаст додани Шакармамад Мирмамадов ҳама бар он назар буд ки ӯ метавонад дар баробари Шариф ҳам ҳунарнамои олӣ нишон диҳад, вале ин варзиш аст 1 нафар бояд ки пирӯз шавад. дар наворҳои такрорӣ ин ҳолатро барои мо боз ҳам нишон медиҳанд. ҳолатҳое ки имтиёзовар буд барои Шариф Назриев. ду имтиёзи паҳлӯ гирифт, аз зидди ҳамла ба дурустӣ истифода бурд ва ғолибиятро дар рақобати ниҳоӣ ба даст овард.
مراسم جایزه سپاری را شهامت دادند. عکس‌های خاطره‌ای در حضور چهارگانه بهترین وزن 78 کیلوگرم. سلامت باشید. اکنون برای گرفتن جایزه های افتخاری وزن 86 کیلوگرم ورزشکاران را دعوت می نماییم. از پرزیدنت فدراسیون گشتنگیری منطقه رشت لایق زاده محمد صفا خالق خواهش میکنیم با 4 نفر طول بلندی وزن 86 کیلوگرم تحفه ها را تقدیم نمایند. ورزشکاران را استقبال میگیریم. وزن 86 کیلوگرم اینجا علیشیر سعیدوف، نکروز حسنوف، بهروز اماموف
و حق نظر نظرов قرار دارند که اینها را حالا نزد منبری افتخاری دعوت می‌نماییم. در به دست آوردن دو مقامی سیومی افتخاری نکروز حسن و علیشیر سعیدوف شرفیاب گردیدند. اینها صاحب مدال های برنجی چمپیونات امساله گشتینگیری کشور شدند. مقام دومی افتخاری در وزن 86 کیلوگرم با بهروز اماموف نصیب گردید. پهلوان آینده‌دار کشور در مقابل قهرمان جهان حق نظر نظرov قرار داشت و با یک اشتباهش به زینه دوم فرآمد. قهرمان جهان و بار هفتم است که در چمپیونات های مملکت در رشته های گشتین جدا و همچنین گشتینگیری و سنبا برنده مدال های طلایی چمپیونات تاجیکستان میگردد. مبارک و فرخنده باشد. سپاس و تشکر مدیر شعبه داوران فدراسیون گشتینگیری تاجیکستان سمندری محمدی و ورزشگران وزن تا 95 کیلو تحفه ها را تقدیم نمایند. حالا از اکمل مرادوف، اسرائیل رحیموف، تویچی بک شریفوف و محمد اقبال تاشوف خواهش میکنیم که جایشان را در منبر افتخاری اشغال نمایند. بچه ها بالچیکو نشکن اونجا را دستاتون برداره نا تکیه نکنیم با 2 روز دیگه مسابقه اینجا. خواهش میکنم برادر عزیز پیدستال اون طرف بانیرو را آزم نتید برادر رو راست بیستین راست. ورزشگران وزن تا 95 کیلو را استقبال میگیریم. دو زینه سیوم با پهلوانان شناخته کشور اکمل مرادوف و اسرائیل رحیموف نصیب گردید. تویچی بک شریفوف در یک هفته باری دوم است که به سفره ظفر میبراید. در چمپیونات سنبای کشور در منبر افتخاری جای اول را گرفت و امروز برنده مدال نقره گردید. مبارک باشد. و محمد اقبال تاشوف دست پروری مکتب ورزشی ناحیه مسچاهی آوازدار این در سفره ظفر به مقام اول دست یافت. پیروزی و ظفری امیدوف ها همایون و فرخنده باشد.
سپاس و تشکر از گران وزنها خواهش میکنیم که آماده باشند و نزد سفره ظفر با موسیقی متنتن حاضر شوند. شکر محمد، میر محمدov، ددخان قربانعلیov، خورشید مجیدov و شریف نظریov. از کوروش خسرویار، کارمند برجسته فدراسیون بین المللی گشتینگیری، مهمان ارجمند و کارشناسی معروف قاره، خواهش میکنیم که به طالع بلندان وزنی از همه سنگین تحفه ها را تقدیم نمایند. اینک جای سیوم افتخاری به ددخان قربانعلیov و شکر محمد میر محمدov بنابر سبب آسیب جدی شکر محمد که در بیمارخانه قرار دارند به سفره ظفر برآمدن نمیتوانند، عذر و معذرت بسیار گفتند و حالا مدال برنجی را به ددخان قربانعلیov تقدیم خواهند نمود. بازگشتی استاد ورزش درجه بین المللی خورشید مجیدov را به میدانهای نیروسنجی های بزرگ خیر مقدم میگوییم و خورشید مجیدov امسال شرف ورزش میهن را در عرصه بین المللی با اطمینان قوی دفاع خواهد کرد و در این وزن یکی از ستاره های ماندگار گشتینگیری شریف جان نظریov و دریافت مقام اول و چمپیون تاجیکستان شرفیاب گردید. مظفریت همایون و فرخنده. با همین تنتنه شکوهمندترین گشتینگیری از جریان چمپیونات تاجیکستان به انجام رسید و جمع ورزشگران و غالبان در راه ظفر مسابقات بعدی کامیابی آرزومندیم و به همه دستاندرکاران و مؤسسه دولتی تلویزیون ورزش برای پخش مستقیم دوام 2 روزه عرض سپاس و تشکر به کارمندان حفظ حقوق، دختران، ولنتیارها، جمعی داوران و مربیان سپاس و تشکر میگوییم. سلامت و سربلند باشید. و فردا روزهای 12 و 13 فеврал در همین میدان چمپیونات مملکت میان نورستان برگزار میگردد. از هیئت داوران خواهش میکنیم که نزد کاتب گنرالی فدراسیون گشتینگیری جمع آیند. تمام یگان فرار مالی سبزا باد مالی